Деҳқонием. Дӯстони азиз, мана метрои Котельники рост ки бурмадаям, чорум ходаш рост ҳами хел меоe, дасти чап унаҳа доми калуна ки диди, дасти чап рост ҳамиса баровар. Ина иҷа бо до пицца навистаги, ҳами хел хулоса рафтан мегирам. Доми калун дар пишти ҳамаяй. Боз иншоалло уш дальше нишонту метим. Азиз, ҳамун чиз хеле ки нишон додем, ҳоам доми баланд, яъне ки то охир шаман омадам. Аз он метро ки бурмадем, чорум ход, Сосновский улица, ҳамиса бурмадем, на доми калуна нишон дода истодам. Ба ҳами раҳи калун рост омадан мегирем, меоем, меоем, дӯстони азиз, ин ҳами дом ай пешту мебироя, доми калон, яъне ки пеши ҷои пешинаи профессор. Уҷои профессор иҷа нест, ҳами дома аз ӯ параш ҷо гирифтагиай. Ина иҷа ремон рафтааст. Дӯстон, агар кад медомаде, кадме пиёда боша, ина ба танатана иҷа лес мешава, яъне ҷангал мешава. Ба ина хел пиёда мере, ҳамта оз бо ай ус нишонту метим. Ай ӯ параи ҳами дом мегзаре, ҷои доктор мешава. Агар ба мошин бире, ина ҳами та мере, ҳами доми калоне ки десуде, аз тарафи ӯ параш мере, аз ҳами доми калоне бигем, дӯстони азиз, аз ӯ тарафа шашум подъезд. Ҳоз бо нишонту метим ҳама. Худо нигаҳдор, дастгирӣ, пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин вақте ки ҳам дома гуфтам, нишон метиҳем. Инҷа додо клиника меган, иҷа нест ҳаму ҷои профессор. Дуо клиника дурустараш. Ҷои профессор иҷа нест, ҳамин ба ҳамин дома гуфтам ку аз ӯ тарафш мерем, ҳозир нишонтон метиҳем. Хай, акиҷаш тез. Дӯстони азиз, ҳами дома аз и параш омадем, ина ҷангал, ина мардум рафта омада истодиян. Ина улица Строители 5, улица Строители 5 мешава. Дӯстон, ҳозир я нишонтон метиҳем. Строители 5, подъезд 7 до 12, а ин неста. Ана и улица Строители 5, ина аз амҷа аптека, ина ҳам дами аптек медоред, дӯстони азиз. Ина подъезд 1 то 6 меша, ина дами шашумаш медоред. Ина, дӯстони меҳрубон, ҳамаша ина нишон додам. Хиёл мекунам, ки ба ҳамара уже фаҳмошед. Ина аптека, медицинский центр, ина сева хурду хӯрок медрои, ҷои хоби пеши профессор, гапчап ҳам гап. Ина, дӯстон, бале, бо ҳам корубор, бо ҳам гапчап. Ин ҳам медрои, бахил махил, врач прач шурӯ. Ассалому алайкум, духтар пухтар азиз, меои инҷа, бахила ҷуро, ҳаминҷа бахила кора мегирӣ ба одобона. Хушрӯ, уҷа хулам шиштагӣ, бо аптек дорану гапчапави. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳбонту боша. Дӯстон, ман ҳамаша аввал раҳо рӯи ҳамин больницара нишон метиҳем, ҳамаша мемонам, маскама бандам, ки дар больницаем. Хеле ки мақсад пештара нишон дода будем, тӯли 5 моҳ, 6 моҳ пеш ҷои акай зиёратчора съёмка карда будем, дар адрес пештакиш буд. Ин адреси пешакиш ҳозираша бигем, дар рӯи экран мемонем, иншаалло. Боз мерем оҳиста ба кабинети акай зиёратчора, баъд оҳиста оҳиста, иншаалло, нишон метиҳем ҷои регистратурашу. Ина боз звонок кабид, дурмада баро пай қадам рафтем пеши акай зиёратчора мерем. Инаи кабинетошон аст. Хуб, дӯстони азиз, кабинет. Аппарат, кухня, хулоса, операционный. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медорем кабинети профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич, профессор, уролог, эндокринолог, хирург, онколог, заведующий. Ина хулоса ҳам хел чап чап беҳад ососа. Доктор, мумкин аст? Салому алайкум. Алейкум. Хуб, дӯстони азиз, доктор Зиёратшо, профессор, бишинед. Инаи шогирд акай Муродбек ҳам вақт дар хизмати, алҳамдулилло. Мо рости як салом карда будем, саломи бо барои шумо, дӯстони меҳрубон. Хуб аст, дӯстони меҳрубон, доктор Зиёратшо, ки мо тӯли зиёд, алҳамдулилло, як сол шуд мешиносемаш. Съёмкаи аввали мо дар адреси гузаштагишон буд, алҳамдулилло, съёмка карда будем. Доктор ҳамаша гав зад буд, камакак як дом иса бигем омадагиай. Ҳозир доктор гав мезанам, масъалаи кору користун ша, баъзе саволош метем, иншоалло. Хиша шинос мекунам барои обуначиое, ки нав дар ман бигем подписаться кардагиян ё аккаунт додарое, ки мақсад бо тамошо менам, ба атарак бидонем. Яъне ки хоҳиш мекунам аз ҳар як адим шумо ба диққат гӯш кунед, ки пагар рӯз омада ҷои доктор. Доктор як аз беҳтарин шахсҳо ва бигем одамои чӣ гум хизматкардаи Тоҷикистон ва Россия ҳастанд. Доктор, ябода, салому алайкум. Акай Зиёратшо, доктор, хоҳиш мекунем, бародаро. Ба диққат шуморо гӯш кунанд. Вазифаи шумо дар ҳамиҷа дар хизмат кардани мардум аз ҳисоби медицина камтар мефаҳмам, маълумот медодӣ, ки то фаҳмондадиҳӣ ва оянда ки биёянд, дар хизмати ҳамаё бошед, иншалло. Салому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Ҷараёни асосии ин маркази ташхиси мо ташхиси ва табобати касалҳои бенасл, ҳам занон, ҳам мардон, касалҳои простатит, касалҳои гурда, касалҳои хечак ва касалҳои санги гурдаву хечаки дигарро мебошанд. Дар солҳои дар ин сол, имсол ва соли гузашта мо ба маркази мо бисёр оилаҳое, ки фарзанд намебиёянд, ҳамоно вай карданд, муроҷиат карданд. Ва бояд қайд кард, ки баъзе оилаҳое ҳастанд, ки 6-8 сол то 10 сола дар дигар касалхонаҳо гирем, дар дигар духтурҳо табобат карданд ва мутаассифона дар байни инҳо баъзе мардҳое ҳастанд, ки бояд тамоман фарзанд намеёбанд, лекин духтурҳо, табибо ҳаминҳоро бароё нагуфтанд. Инам як чӣ хел кори хай, кори хуб нест, кори нағз нест. Барои ҳамин яке аз сабабҳо, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки ҳамон оилаҳое, ки ба пеши мо меоянд, мо бояд фаҳмем, ки ҳамонҳо фарзанд меёбанд ё намеёбанд. Агар фарзанд ёбанд, мо ба ёро ягон муроҷиат муолиҷа мекунем. Агар ба шарте бинем, ки ягон илоҷ надоранд, моро ба ёро хабар кунем, ки дигар ба дигар табибҳо муроҷиат накунанд ё ки ягон роҳи дигарро, ки чӣ хел ягон фарзанд калон кунанд ё ягон роҳи донорӣ мегӯянд, вайро кунанд ё ки дигар корош кунанд. Имсол қариб ҳашта беморе ба мо муроҷиат кард дар ҳамин сол худаш, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд. Баъзе вақт мешавад, ки найчаҳое, ки оби мардӣ мебарояд, ҳамоно нестанд, модарзодӣ. Ҳамин ҳам баъзе духтурои мо пинҳон мекунанд ё ки намефаҳманд. 6 сол, 5 сол, 8 сол ин касалро бекор табобат мекунанд. Ин фоида надорад, ино фарзанд намеёбанд. Ино мумкин ки сунъӣ кардан мумкин, ки вообще наёбанд. Барои ҳамин инора ҳаматарафа ташхис карда накун. Солҳои ахир касалҳои простатит мегӯянд, касалҳои музики ғадуди зери хечак мегӯянд, мардҳода бисёр шудааст. Инҳо, ин касал, инам барои ба осложнение мегӯянд ё ки акс мегӯянд, бисёр мебиёрад. Яке аз осложнение ин ҳамун вай кардан, вайрон кардани сифати сперма мешавад. Барои ҳамин ин касалҳоро ҳаматарафа ташхис ва муроҷиат кардан. Ва ғайр аз ин, яке аз касалҳои, мисол бигирем, бисёр паҳншуда ин варикоселия аст. Варикоселия ҳам қариб дар 15 фоизи мардҳои ҷавон вай муайян мешавад. Инам яке аз сабабҳои бефарзандӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин ино ягона роҳи ин касалҳо ин ҷарроҳия. Ҷарроҳӣ мушкил нест. Ҷарроҳӣ где-то тақрибан як 20 минут давом мекунад. Вай ба наркози, чӣ хел, наркози местный мегӯянд, бе наркози общий. Ҳамун ҷое, ки ҷарроҳӣ мекунем, ҳамунҷаро укол мекунем. Ба лавзи қишлоқӣ мегирем, ба воситаи укол. Ба воситаи укол мо қатъи касал гап мезанем. Баъд як 15-20 минут ҷарроҳӣ тамом мешавад. Баъд як где-то як соат хоб мекунад, хеста меравад. Беҳтарин, доктор. Яъне ки акай Муродбек ам тӯли чанд қадр мешиносем, алҳамдулилло, медонем, ки аз беҳтарин докторо уролог. Ки дар шӯъбаи шумо вазифаи акай Муродбек чи аст, агар? Вазифаи Муродбек ин ҳамчун як мутахассис, як уролог, барое ки ман як худум тоқа ҳамаи касалоро дида, ташхис карда, табобат карда наметавонам. Барои ҳамин мо чанд касем. Яке аз ҳамун мутахассисои пешрави мо, шогирди мо Муродбек аст. Беҳтарин, доктор. Агар ки имконият боша, яке аз камтар, агар чӣ мегӯянд, кӯтоҳ карда, дар инҷо кӯтоҳ карда, инҷо мефаҳмондед, то мардум мо масалан ҳисоби простатит беморӣ аст, иншоалло, дар ин ҳаракат мо хубтар нарса мефаҳмем, иншоалло. Яке аз ҷараёнҳои мо ин ташхис ва табобати касалии санги гурда, санги гурда, хечек. Бисёр вақт мешавад, ки санги гурда поён фуромада, ба воситаи найча мебирояд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки санг чанд намуд размер дорад. Ин бисёр, барои чӣ ман ина мегӯм? Ин барое ки баъзе сангҳое мешаванд, ки мисол 4 миллиметр, 5 миллиметр, ҳафт то ҳашт, нӯ тараф. Мо ҳаминҳоро метавонем, ки бевоситаи ягон табобат, лазер, инҳоро мо хуб табобат карда, инҳоро бурорем. Баъзе вақт мешавад, ки ино дар касалхонаҳо меғалтанд, санги майдаам бошанд, фиреб карда, оператсия кардан, ҷарроҳӣ карданшон, лазер карда, лазер карда, лазер мекунанд. Барои ҳамин мо инҳоро ҳамаш ташхис карда, мувофиқи ҳамун размери ҳамун баъд табобат. Баъзе вақт мешавад, ки инҳоро дар касалхонаҳо худ ҷарроҳӣ мекунем. Вот яке аз ҷарроҳиҳои асосии мо ин ташхис ва табобати оилаҳои бесфарзанд, бесплодие мегӯянд ба русӣ. Вот, ну, дар бораи сабабҳои бефарзандӣ мо дар ӯ ҷарроҳиҳои пеш гуфта будем. Вот, лекин камтар бояд ман камтар қайд кунам, ки сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мисол бигирем, касалҳои эндокринологӣ, варикоцеле, касалҳои воспаление ё ки варам мегӯянд, ягон травма шуданаш мумкин, вот, касалҳои инфексионӣ шуданаш мумкин. Баъзе вақт мешавад, ки ягон опухоли тухмо мешаванд. Ино ҳама ҳамин бар бефарзандӣ оварда мерасад. Ин дар бораи мардако ман мехостам, занакора дигар гинекологҳо мебинанд. Яке аз сабабҳои бефарзандӣ ин простатит аст, ин варами ғадуди зери хечак. Ин яке аз касалҳои паҳншаванда ва дар байни ҷавонон, мардони ёш мебошад. Сабабҳои ин касал бисёранд, лекин як осложнение бисёр метавонад простатит. Мисол бигирем, баъзе беморҳое ҳастанд, ки як умр дар шикоят мекунанд, пешоб тез тез меравад, месӯзад, корҳои мардӣ суст мешавад, баъд бефарзандӣ шуданаш мумкин аст, барое ки ин дар сперма таъсир мекунад. Ба ғайр аз простатит, яке аз ҷараёнҳои мо ин касали варикоцеле мебошад. Варикоцеле тақрибан дар 15-20 фоизи мардони ҷавон вай мехӯрад. Варикоцеле чанд намуд мешавад, дар инҷа ҳастак. Ина мисол гирем, анамин норма. Дар норма ҳамун температура тухм 33 градуса. Вақте ки, значит, варикоцеле пайдо шуд, ҳамин температура зиёд шудан мегирад, 35, 37. Дар ҳамин баланд шудани температура фаъолияти тухмдон суст мешавад, то есть дар тухмдон сперматозоидҳо пайдо мешавад. Барои суст мешавад, баъд сперматозоид суст мешавад, ин барои бефарзандӣ овардан ҳамин мумкин аст. Барои ҳамин ин касалҳо дар мо бисёранд. Ягона роҳи табобат ин ҷарроҳӣ аст. Мо дар ҳамин ҷо худамон операционный дорем. Инора ба уколе, ки дар ҳамун ҷое ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷо местный обезболивающий мекунанд, ба воситаи ҳамун ин мо инора ҷарроҳӣ мекунем. Ҷарроҳӣ тақрибан як 20 дақиқа давом мекунад ва бемор баъди где-то ним соат ё як соат мо вай ҷавоб почакаш меравад. Профессор, як саволе, ки ҳозир бигем, дар тамоми кӯчаи ҳамин Тоҷикистону Россия паҳншудагӣ масъалаи ҳамин простатити ҷавонон, яъне ки баъзеёш, агар ки бигем, открыто бигем, хобухезшу суст мешавад ё ки мақсад ҳамин касал дар тамоми, хусусан ҷавонон, ки даже 18, 20 то 25 ё ки бахай болотар, ҳамин хеле бисёр шудаги. Ва баъзе доруҳое, ки мақсад як Туркия бинем, чо бурмадан, мази, крем, ҳамин хелиё, ҳамин сабаби пайдоишиш чия? Табобати асосӣ ҳамин чия, ки ба ҷавонон ба ҳамаи сахт кунанд? Мақсад, ҳамун чӣ мегӯянд, дарав мегиранд, истифода мебаранд, шоби бо дигар ҷоҳошро зарар накунанд. Ҳамин як фаҳмондадӣ мекунанд, иншоалло хуб мешид. Значит, сабаби асосии пайдоиши простатит чанд намуд аст, лекин сабаби асосӣ ин инфексия аст, микроб. Вақте ки ҷавонҳо дар ҷои хунукӣ бисёр кор мекунанд, шамол метиҳанд, ҳамон инфексия ё микроби мегӯянд, дар бадани одам вай вуҷуд дорад, дар гулӯшай, дар бинишай, дар шишкамшай. Ҳамон оста авҷ мегирад, мерад ба предстательный железаро мерасад, вай воспаление мекунад. Вай дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳамон ҳолате мешавад, ки мисол бигирем, организм иммунитеташ суст бошад, инфексия, ҳамон микроб авҷ мегирад. Ё ки мисол бигирем, одам тез тез шамол метиҳад, ё ки ягон ҷои хунукида кор мекунад, ё ки, значит, баъзе вақт мешавад, ки одам чанд моҳ, чанд сол ба занак намерасад, и застой мегӯянд. Инам як сабабҳое. То есть сабабҳош бисёранд. Ну, хароб шудани вай асаб, инам вай ба простатит оварданаш мумкин аст, то есть касала авҷ доданаш мумкин аст. Барои ҳамин ҷо ки мисол гирем, одам агар дар ҷо бисёр шинад. Вақте бисёр мешинад, хунгардии ҳамун, чӣ хеле мегӯянд, гидроатрофия, ҳамун предстательная железа суст мешавад, застой мешавад. Застой кишид, значит, хунгардии ҳамун железа, вай предстательная железа вайрон мешавад, вай варам карданаш мумкин. Таксисто эҳтиёт кунед, таксисто. Таксисто вай бояд вай кунанд, ҳар як соат, 2 соат пас бояд, 10-15 минут пас раҳ барад. Ман доим вайро мегӯм, ки шумо 2 соат ҳай кардед, 10-15 минут бироед, гардед онҷо дар гири такси, то пеш як, барое ки бояд на ин ки простатит, бояд дигар касало бошанд, мумкин аст. Барои ҳамин баъд бисёр ҳама хатараш барои ки осложнение простатит бисёранд. Чӣ хеле ман уже гуфтам, бомбаргам, баъзе касалои ҳастанд, ки ҳамин осложнение дар асаб мезанад. Вақте ки дар асаб зад, ӯро табобат бисёр қин мешавад. Вай мегӯянд, значит, вай невропатолог мегӯянд, астенический, астеноневралгический синдром мегӯянд. Вай бо баъзеш то невролог, психиатр рафтанаш мумкин. Хуб, доктор, беҳтарин, раҳмат барои суханои беҳтаринат. Вазифа ва отделение, ки дар ҳамҷа шумо доред, яъне ки центри медицинаи шумо дар ҳамҷа аз кадом духтуро иборат аст, кадом кабинетро, чӣ намуд, яъне ки беморҳоро дар ҷои шумо муолиҷа кардан ё табобат кардан мешавад, кадом намуди духтуро дар шумо ҳаста, гинеколог ё ки барои зубной чӣ ҳаста, ки ҳамҷа агар имконият мешид, мерафтем, кабинет ба кабинет нишон медодӣ, ки мақсад мардум то мефаҳмиданд, ҳамин намуди касало дар шумо табобат ё оператсия ё ки мақсад УЗИ карда мешавад. Иншоалло, агар имконият бошад, барои нарх наво чӣ мегӯям, барои суҳбатҳои хуб. Иншоалло, бачаҳо, ба диққат гӯш кунед. Ҳар як сухане, ки мақсад профессор гуфтааста, и барои худмон, барои фарзандонмон, барои ояндаи худмон иншоалло фоиданок аст. Муҳтарам доктор, ҳамаи ҷои отделение шумо, центри больницаи шумо аз кадом намуд табобатҳоро мекунанд, кадом намуд духтурое доре, ки мақсад УЗИ-ву уролог, хирург, чӣ намуд касалоро дар ҷои шумо оператсия кардан ё ки УЗИ кардан, ё ки мақсад духтурои занона, мардона аз чиё вобаста? Мехоҳам камёра пурра карда мардума иншоалло оҳиста оҳиста нишон диҳем, то бифаҳмам, ки чӣ намуд касало дар ҳамин табобат карда мешаванд дар ҷои доктор Зуратӣ, иншоалло. Ман чӣ хел дар боло қайд кардам, ҷараёни асосии мо ин табобати касалҳои бефарзандӣ. Барои ҳамин инҷа мо як чандта уролог дорем, ин як чандта гинеколог дорем, гинекологҳое, ки таҷрибашу калон, барое ки касалҳое, ки фарзанд намеёбанд, ҳар хел гинеколог барои табобат кардан. Ҳамон ҳолати, бахш пеши гап, ҳамон ҳолати гинеколог, савол дар ки дар ҷои шумо ба қайд гирифтани занони ҳомиладор, яъне ки ҳаст. Дар ҷарам ҳаст. Модарони азиз, кадме ки бародарое, ки ҳомиладоранд, янгоҳо, апоҳо, хоҳаро, дар ҳамин ҷарам ба қайд гирифта мешавад, яъне ки пешакии ҳомила дар таҳти назорати гинекологи ҳамҷа мешавад, иншоалло. Метрои Котельники та адресоша монда мебинем. Худ доктор нишон ки иншоалло. Ин кабинет кабинети уролог ва кабинети гинеколог аст. Мо ина инҷа ташхис мардон мешавад. Дар ин кабинет мо яке аз аппаратҳои пешқадам, чӣ хеле мегӯянд, ҳозиразамон, фирмаи вай Самсунг мегӯянд, яке пешқадам, тамоми намуди, значит, касалоро дар инҷо мо ташхис мекунем. Касалои терапевтиян, гинекологиян, урологиян, ҳамаи чорта намуд датчик дорад. Дигар аппарат ай чор датчик зиёд надорад. Ҳамин ҳамаш ҳастанд, сифаташ бисёр баланд аст, сифати вай нишон диҳед. Барои ҳамин инҷа ягон проблема нест. Агар ки саволи бо ҷуна бошад, гинекологҳо дар назар дорем, яъне ки фақат занҳо ҳастанд барои модарҳо? Гинеколог мо ҳама занон, ва ё худшо мебинанд, мутахассисан ҳам мебинанд, ҳам худашон. Савол агар ки нотуғ набошад, яъне врачам, медсестра нестанд? Баъзе медсестра ҳастанд, ки мебинанд ку. Духтури гинеколог. Врачам хондагӣ, яъне ки институт, чӣ мегӯянд, мединститут 7-8 сол хондагӣ, таҷрибаи калон дорад. Таҷрибаи калон дорад, дута гинеколог ба кор дорем. Мерем дарс, иншалло. Хуб, доктор, ба ғайри мақсад чизои УЗИ, ки занонҳо, мақсад дар инҷа хоҳарон мебинанд, гинеколого, яъне ки ҳамаи ташхиси занона мекунанд, бо чӣ чизо дар ҳаминҷа дида мешавад, дар ҳамин ҷои шумо, аз ҳисоби хоҳарое, ки хизматрасонӣ менамоянд барои занҳои худмо, барои хушрӯ кардан, безеб кардан, ҳамин чизо? Ба ғайр аз гинеколого мо боз духтури косметолог дорем, ки ба воситаи вай кор мекунанд, мисол, ролик сатар мекунанд, баъзе ҷои рӯй бошад, дигар ҷо бошад, рушд мекунанд. Ҳамтаре ҳаст. Агар ягон кас ки вай дошта бошад, марҳамат, муроҷиат кунад, вай мекунад. Дӯстони худо, ба тарзи чи бигӯем. Кучаги хидмо барои рӯж кардани рӯҳо, қирмоқтир, баъзе хоҳаро мақсад рӯҳошу баъзе чизо доранд, ҳамонро мақсад рӯж мекунанд, операция мекунанд, яъне ки чистка лицо не, чистка лицо намегӯяд, просто барои косметики, чӣ мегӯянд? Косметология. Косметология. Худованд нигаҳбон. Ҳай, бо дарш тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё доктори чашм мебарем. Марҳамат. Ин, значит, кабинети доктори чашм, ҳамаи аппаратҳо, ҳамаи таҷҳизот ҳастанд. Яъне ки барои духтари чашм ҳам духтур дорад, ки мебинад? Доктори чашм дорем, боз дар ҳамин дом зиндагӣ мекунад, хона. Барои бачаҳое, ки чашмошон як хиран ё ки очки дорем, ки дард чӣ мекунанд, иншоалло, зрение пасту баланд, духтари чашм ҳаст, ки ба тамоми санъат иншоалло шуморо муолиҷа карда, мақсад бо фаҳмондадӣ метавонед. Доктор, бибинед, иншоалло. Чира нишон кунед. Иҷа че? Вай, ҳуҷраи ҷарроҳӣ. Ҳуҷраи ҷарроҳӣ ҳамин аст. Ҳамаи ҳамун таҷҳизот ҳастанд, инструментҳои ҳозирзамонӣ ва стерилизаторҳо, ина стол, ин лампҳо, ҳамаш ҳастанд инҷа. Инҷа мо ҷарроҳӣ мегузаронем. Ҳамаш ҳастанд. Ин кабинет, кабинети барои аппарати Андрогин мегӯянд. Ин яке аппаратҳое ҳастанд, ки асоси табобати ҳамин касалҳои простатиту бефарзандӣ ҳамин аст. Ин аппарат як шаш намуд таъсир дорад: ҳам воспаление мегирад, ҳам корҳои вай тухморо нағз мекунад, ҳам иммунитета баланд мекунад, баъд мушакҳову нерву, ҳама чизе ки ҳастанд, онҳоро корошудан мекунад, рагора вай мекунад, рагои хунгардиро корошсоз мекунад. Ман як шаш ҳафт намуд таъсир дорад ва ба беморое, ки дар ин муолиҷа мекунанд, ва ё баъзеро бо мехозанд, ки 6 моҳ пас, 7 моҳ пас бо такрор кунанд, барое ки барои таъсирш хуб аст, барое ки ин на ки простатит, баъзе корҳои мардонагиро нағз мекунад, спермограммаро нағз мекунад, баъд беморо худшон нағз мекунад, барои иммунитета баланд мекунад. Ин ҳама тарафа таъсир, барои шаш намуд таъсир, ай лазер сар кардаги то магнит, электростимуляция, бисёр ина як шат панҷта датчик дорад: ай қафо мемонанд, ай пеш дар шикам дута, ай миён мемонанд, дар чашм мемонанд, очкиошкади, ҳама тарафа. Ин кабинети процедурный. Кабинети процедурный. Дар ин ҷо мо қариб тамоми намудҳои анализҳоро мегирем. Дар ин ҷо қариб як 9000 намуди анализ мегирем. Мо ба як дута лабораторияи калонтарини Москва ҳамкорӣ мекунем. Баъзе анализҳоро инҷо мекунем, бисёртарша онҷо мефиристем. Дар давоми анализ як сутка, як рӯз бигем, бисёри анализҳоро мо ҷавобшо мегирем. Лекин баъзе анализҳо ҳастанд, ки мо бояд ваёро камтар тоқат кунем ё интизор кунем, барое ки ваё технически мегӯянд, ай тарафи техникалӣ ваё дер мешавад. Мисол бигирем, барои касалҳои простатит яке анализҳои бигем дар корӣ ин секрет ё сок предстательной железы мегӯянд, ҳамун сокша мегирем. Вай вақте вай мегирем, вай дар ҳамун чиё, зарфо мешинонад. О, чӣ хеле вай баҳор сабза мегирад, мешинонад, вай 3 рӯз, 4 рӯз бояд баъд бурояд. Вақте ки агар вай уже баромад, баъд мебинад, ки микроб ҳаст ё нест. Агар ки микроб ки бошад, бояд 2 рӯзи дигар бо вай давом метиҳад. Барои чӣ? Мебинад, ки ҳамун микроб дар кадом антибиотикҳо таъсир мекунад. Барои ҳам як где-то ай 5 то 7-8 рӯз ҳамин давом анализ. Барои як ҷавоби анализ. Баъзе анализҳо мегӯм, не ки основной анализҳое, ки мо мегирем, як рӯз, 2 рӯз баъд тайёр мешаванд. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ҳар як сухане профессор мега, агар ки нафаҳмед, ақиб гарднем, боз ҳам гӯш кине, ки яъне барои ҷамъиа, барои, боз мегӯм, фарзандҳо, барои ояндаи худму ин дар кор мешавад. Ҳаминҷа, доктор, агар қайд кунем масъалаи нарх навои анализ, ма ӯ видеоҳои гузашта ёдтон бошад, мо анализ гуфтем, омадан анализ спордан, баъд баҳс шид, ки чо иҷа сухан гуфте, иҷа сухан. Яъне ки то ҷое ки ман медонам, анализҳо ҳар нарха мешаванд, яъне бисёр аст. Аз ҳама қимати шумо, анализи шумо чӣ мешавад? Масъалаи дигар нархномаҳоро, бародарҷоно, иншоалло, дар баъдтарак мегум ту, иншоалло, шояд доктор Муродбек гавзан ё какай Шамсин ё доктор худаш. Масалан, анализ қимати чанда мешавад? Агар дар бораи анализҳо чӣ мегӯем, мисол мегирем, баъзе анализҳое ҳастанд, ки барои бефарзандӣ, барои гормон мегӯянд. Оно, мисол, як анализ тоқаш қариб 4 то 5 ҳазорша мумкин аст. Лекин умуман бояд гап занам, ман фаҳмонам, ки агар вай оилаҳое, ки, мисол, бефарзандам, пеши мо ташхис меоянд, мо вайро бояд мувофиқи стандарти ё европеӣ, ё умумиҷаҳонӣ бояд ташхис кунем. Дар мо лабораторие, ки мо вай ҳамкорӣ дорем, вайо нархҳошон қимат нестанд. Мо махсус вайро гирифтем, ки камтар барои мардум айкунем. Лекин бояд фаҳмед, ки миёна ташхиси миёнаи, мисол, одамои фарзандам меоянд, барои мардак ман мегӯям, где-то 18 000 мешавад. Инҷа ташхиси духтур, инҷа ду намуд УЗИ, хун мегирем, барои инфексион мегирем, ай секрет пасак, қариб як 8-10 перечень, ай хун мегирем, инфексион, вирус ҳама. Барои ҳамин вай хоҳем нахоҳем мехоҳад, барое ки нархҳо дар дигар клиникҳо нисбат ба мо қариб 2-3 баробар зиёданд. Барои мисол, НСМ клиника мегӯяд, баъзе тоҷикҳо мегӯянд, бечоро баъд бугашта пеш меомад. Барои ин минимали 50-60 ҳазор. Дӯстони худо, яъне гӯш кунед шумо, вақте ки 18 000 гуфт, як анализ тоқа нест 18 000. Яъне ки вақте як шахсият меяд, мехоҳад, ки бифаҳма, ки барои чӣ ман фарзандам ёвум, ё ки фарзанд шидагия дар дием гудакаш чуа наёфтааст як тӯли 5-6 сол, яъне общий анализ то таи 18 000-а меравад. Дар назар бигиред, ки дар ин мақсад тамоми анализ, общий анализ мешавад таи 18. Мумкин барои як ташхис, як анализи кровь мегирӣ, мерай, мумкин арзонтар аст. Ба он хотир я ба назар бигире, ки фақат общая, ё ки аз занона ё мардона, общий анализ. Сабабҳои ман гуфтам, ку сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мо бояд ҳамун сабабҳоро биёем, сабабҳоро ба як анализ ёфта намешавад. Мувофиқи стандарт ёро мо худ баровардагӣ нестем, ин стандартҳои умумиҷаҳоние. Мо мувофиқи ҳамун стандартҳо бояд инро ташхис кунем. Барои ҳамин ҳамун стандарт чанд анализ мешавад, бояд ҳамунро бинем. На ин ки, мисол бигирем, баъзе одамое ҳастанд, ки баъзе мардоне ҳастанд, ки вайда, мисол, камтар мумкин қалта, баъзеаш мумкин зиёд, барое ки чанда сабаб дорад. Ку як хел ҳастанд, ки, мисол, модарзодӣ вай ягон иллат доранд, вай камтар анализоти дигар хеланд. Мо, мисол, вай гормоно мегӯянд, ягон чи ҳастанд, ки қиматтаранд, вода мумкин камтар қимат, баъзеш бо камтараш намегӯяд. Лекин мо бояд мувофиқи ҳамун стандарт ташхис кунем, ҳамун сабаби касалат меём, ки тавбат кунем, на ин ки як спермограмма спори, дар ҳамун асоси як спермограмма вай одама вай тавбат карда намешавад. Ина бояд шумо фаҳмед. Ё ки касалҳои, мисол, простатит, мо хоҳем нахоҳем, духтур бояд бинад, духтур бояд дута сета анализа бояд гирад, духтур бояд ҳатман УЗИ кунад предстательный железа ра. Фаҳмидед, баъзе вақт мешавад, ки хуншам гирифтан накор. Бораи касалҳое, ки, мисол бигирем, простатит дорад, бисёраш вая бо мардишу систай, вайро бояд гормоношо гирифтан даркор, бинем, ки ҳамун гормоно чӣ хеланд. Мисол бигирем, гормони тестостерон паст боша ё ки баланд боша, хайр, нормал, як паст боша, вай дигар хел табобат кардан буд. Барои ҳам мо бояд ки ани простатит, мо мегӯем, простатит қариб 12 намуд мешавад, лекин намудҳои асосиш ду намуданд: простатите, ки мегӯянд микроб дорад, простатите, ки микроб надорад. Бо ҳастак простатит, мисол, хронический мегӯянд, ки бо вай худаш бо панҷ намуд мешавад. Мо ӯро бояд аниқ кунем, барое ки ҳар як намуди ин табобаташ дигар ҳар хелай. Ин стандарт надорад, ки, мисол, ҳамаи простатит як табобат, як доруш кунем. Ҳар намуда, барои ҳамин ташхис ҳами хеле. Баъзе касалҳо ҳастанд, ки, мисол, мебиёнд, ӯро анализ бисёр дар кор нест, УЗИ карди, диди, як се анализ мегири, ва дигар хеле касалҳои терапевтический, мисол. Барои ҳамин ҳамаеро мо буфаҳмем. Ё, мисол, касали варикоцеле, барои касали варикоцеле ва ҷарроҳӣ кардан мо бояд анализ хун ҳамаша бигирем. Мисол бигирем, гепатит мегӯянд, сифилис, ВИЧ, общий хун, хундан ё ҳамаш бояд боша. Набоша, вай бояд нагири, операция мумкин нест. Барои ҳамин ин ҳамаи қоидаҳоро мо бояд риоя кунем. Иншоалло. Дӯстони азиз, ман, Аллоҳ шоҳида, ки хеле хурсанд мешавам, ки пеш барои як больница рафтан ва ким гуҷоро мерафтем, пеши ырыз сад гап чапт мекард, чурка пурка, хулоса, пас назанем ырысонам. Алҳамдулилло, ки бародаро тамоми, яъне ки аз кафеву аз больница ҳову аз ҷоҳои беҳтарин ошхонаҳо, ресторанҳо сар кардагӣ, мардими мусалмони худ, хусусан мардими сарбаланди Тоҷикистон уҷе пеш рафта истоданд. Яъне ки ҳама вақт ҳаракат кунем, сарҷамъ бошем, бахилия дур кунем, дастгирӣ ҳамдигар кунем, иншаалло. То ҳамчунин профессорҳо, ки ҳастанд, қадри ёро донистан дар кор, чӣ профессорай, чӣ Чӣ мулоҳа, чӣ қория, чӣ мақсад таксиста, чӣ корагаре, ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарбӣ дастгирӣ ҳамдигар мекунем, бояд қадри ёро донистан дар кор. Аз даст мераванд, худо омшона дуруст кунад, баъд ба қадри ё мерасем, ки дертар мешаванд. Ба он хотир боз мегӯм, шегиронаи тенҷи ободӣ кардан дар кор. Дастши бо иншоалло ҳоҷиҷон нишон диҳем. Баъд, дӯстони азиз, хоҳарое ҳастанд иҷа, барои яке модаро, барои капель мондан метунед биёед ҳамҷа капель моне, ё ки масалан ҳамин хизматрасонӣ дар ҳамин банисарам ҳаст ба сатҳи аъло. Агар биён, як капель бимона, бирава, одам чанд сум мегирад анҷа? Ҳамин дар бораи капель мудан мегӯем. Ҳамин капель мудан дар ҷое ки бирад, мисол гирем, бояд фаҳмем, ки нархи ҳамин як уколе, ки внутримышечно мекунанд, ку а 150 200 сум дар ягон кам нест. Дар аги клиникҳои пасша мегирем, мисол баъзи 300 сум. Вақте ки дар инҷа укол мекунанд, 500 средний да. Вақте ки дар инҷа дар вай капельница мемонанд, инҷа вақте бисёр мегирад, барам қара ай 800 боло мешавад. Яъне капель мондан 800 рубл, укол кардан мақсад дақиқи укол 200. 200 рубл, агар ки уколи внутренний канал. Баъзе вақт мешавад, ки мо мисол як капельница сета мемонем. Вай где-то ҳазорро мехел мешавад, да. Мақсад ҳамин ин саволое ҳастанд, ки дар сарои баъзеҳо меоянд. Мо қариб 90 000 подписчик дорем ё зиёдтарам. Яъне ки саволои ҳама чӣ барои чӣ мегуфт айдарни ё ҳама рафкашон шуморо битем, ки ҳамин саволоро наши оҳ иш чӣ шува. Кабинети невропатолог ва терапевт. Дар ин ҷо дута мутахассис қабул мекунанд: терапевт ва духтури невропатолог. Духтурои бо таҷриба, ҳар ду духтуро тоҷиканд, таҷрибаи калон доранд, ҳам дар Тоҷикистон кор кардаги, ҳам дар Россия кор кардаги, ҳозир дар инҷо кор мекунанд. Барои ҳамин касалое, ки мисол гирем, неврологический, невропатологический, асабшинос, терапевтический ҳозир бисёр шудагӣ. Барои ҳамин инҳоро мо дар инҷо ташхис мекунем, анализ мегирем. Унҷо кардиограмма, дута намуд кардиограмма дорем. Хай, баъзе анализое, ки дар кор анҷом мегиранд, баъзешо мефиристем ва ё ҳаматарафа ино ташхис карда. Баъд дар инҷа мутахассисои мо бисёр вай мекунанд, хатна мекунанд, барое ки одамое ки оилаое ки, значит, фарзандошо хатна мекунанд, ҳозир бисёр шудагӣ, муроҷиат мекунанд. Инҷа мо махсус аппарат дорем, мебиянд. Лазер. Лазер мекунем, як давоми ҳамун кор як 5 минут меравад. Чанд сум хатна кардан, яъне дар инҷа ба тамоми чӣ мегӯянд, сифату тозагиш? Значит, мувофиқи чӣ хел мегӯянд, мувофиқи вай бигирем, аз 6 то 8 ҳазор. 6 то 8 ҳазор. Бачаҳое, ки мақсад дар инҷа фарзандоту мақсад уҷа бача кардан, таваллуд ёфте, дори бачаҳо, намедоне, ки ҷо хатна кардан дар кор, яъне ки ҷои доктор Зиёрачо иншоаллоҳ духтурои беҳтарин дорад, хирургҳои хуб дорад. Метавонед ҳамҷа биёед, бачаҳотонро мақсад хатна карда, яъне ки дастшонро ҳалол кунед, гуфтем гапи кучагӣ. Ай нархшо ай 6 то 8 ҳазор ай. Баъд, доктор, як савол дига, ки яъне ки ҳоз шумо гуфтед, терапевт дорем, хирург дорем, худо накарда, як ягон чӣ шад, на вызов меравам, барои ки саволо шояд бишаванд. Не, мо касалот бисёр шамҷи мебарем, мо на вызов ҳозир вай намерем, ҳозир пока ҳозир бигем, шароит надорем. Шароити рафтан ба хонаҳоро? Шароит надорем, лекин оянда план дорем. Духтури хатна ба хонаҳоро меравад? Духтури хатна ба хонаҳоро меравад, агар дар кор шуне, ки мо бисёртар дар барои чӣ дар инҷо мекунем? Барое ки мо дар ҳамун ҳуҷраи ҷарроҳӣ, чӣ хел мегӯянд, ӯ тоза. Мисол бигирем, ман худам ҳамин вақте муқоиса кардам, он фарзандои кӯдакое, ки дар хона мекунанд, иное, ки дар инҷо мекунанд, байни ҳамиён муқоиса кардан, ҳамун осложнение ш дар унҷо бисёртаракай, варам мекунанд, чир мекунанд, унҷо бисёртаракай. Хона инҷа ҷои тозаай, ҳама ҷо асептика мегӯяд. Барои ҳамин мо бисёртар вай мекунем, ки ҳамҷо кунем. Ин қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Ини номер, рақами телефони мо дар вай мемонад, дар сайта буд. Вақте шумо занг мезанед, баъзе вақт мешавад, ки инҷа банд аст. Мисол бигирем, як як бора мешавад, ки се кас, чор кас занг мезанад, баъд телефон банд. Баъзе вақт одамо хафа мешаванд. Хай, ин як ман таърихи ё анъанаи тоҷикоро медонам, ба таҷрибаи худам, як бор занг зад, ки нагирид, вақт қарш менад. Барам қара метавонед 10 минута, ним соат пас бо сар занг занед, як соат пас занг занед, хулишан синаро ҷавоб метиҳанд. Барои ҳамин ма нашавед. Барои ин доим ягон кас читагия, ё Муҳаммада, ё дигар кас ҷавоб метиҳанд телефон. Хуб, доктор, раҳмати худо барои Сухани хуб буд. Иншоалло, шумо аҷини кортон шед. Доктора ҷавоб додем, пештар биёда, ака, ман гап занам. Акай Муҳаммад, дӯстони худо, иҷа ду телефон мондагӣ, ҳаракат мекунанд, ки ҷавоб ган, иншоалло. Аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам, ки вақте занг заде, занят бошад, яъне се чор кас звонок мешавад, боло да боло 20 минут, 10 минут, яъне ки имконият боша, камтар бести баъдтарак занг занед. Ҳолате ки занг мезанед, хоҳиш мекунам, бисёр ждать на. Мақсад чи не, ҳама ҷоту нақл накунед. Ака, доктор ҳаст, ман вақтам ҳамин хел, ҳам хеле касалам, қабулам ки запись мени, запись қати мебиёред. Кадмет ки омаде, хоҳиш мекунам, уҷа бахил аст. Одобу ахлоқи мусалмонӣ, хусусан тоҷикия, яъне ки чикор кунед, риоя кунед. Иҷа дигар, яъне ки дигар миллатҳоро меяд, то ки наханданд. Баъд ҳаминҷа меем, ки ҳамун форма, ҷои буровардани либос дора, кашор кунӣ, яъне ҳамаи чиз қонун қоида. Больница ҳай, больницаи бо чӣ мегӯям, сифати аъло соз кардаги. Масъалаи нарх наворо нагуфтем, дӯстони азиз. Пештар валан биё, ки овозам рава. Нарх наво, дӯстони меҳрубон, УЗИш, УЗИ, яъне барои модарон, хоҳаро, акаву додаро, бузакҳо аз 1000 сум сар мешавад, зури зуриш то 3500. УЗИ кардан, яъне ки ҳамон вуҷуди инсонията. Масъалаи агар қабули духтурҳо бугӯй, дӯстони меҳрубон, 1000 сум, 1500, хай, вобаста ба ҳамун касалтун, бемортун. Агар ки профессор худш қабул кунад, шояд 2 то 2500, шояд ё ки зур то се, яъне вобаста ба ҳамун касалтон, то чанд қад шумо суҳбат мекунад, шуморо масалан ташхис мекунад, як лёгкий мегӯянд. Ба ҳамон хотир нарх навошон қимат нестай. Адресош дар рӯи экрананд. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки мо мусалмонем, ҳаракат кардем барои тоҷикои худмон, ҳами реклама накунем. Шумо чӣ мекунанд, ҳамун дуои нек ва лайк ва поделиться ҳами видеоро, ки то мардуми мусалмони худмон, то мардуми тоҷики худмон ҳами видеоро бибинанд. Худованд нигаҳбонту боша, акай Муҳаммадҷон, саломат боша, акай Шамсиҷон. Хай, дӯстони меҳрубон, ҳар як чиз буд, ба хотири Худо. Видео, медонам, дурозай, аммо фоиданок. Ман ҳаракат мекунам, ки ҳамия дига дар эфиро эфир подключать кунам, то ки мардум буфаҳманд, буфаҳманд, буфаҳманд. Яъне як ҳафта, шояд як моҳ ҳамиамон эфир подключать кунам баъди баромаданаш. Боз Худо нигаҳдор. Худованд аҳ касал наша, истинад бе кадме бемор шида, ина неумрӯ дар рӯи экран интизор ши. Ай соати 9 саҳар то 9 шава. Ними шав занг назане, телефона набардошт, ихе не. 9 саҳар то 9 шава. Ман видеоро шояд бегай бимонам, аммо хиёл мекунам, иншалло, ки тамошо мекунед. Так, ҳозир мо ба кабинети, так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё доктори чашм мебарем. Профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич. Қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Метро ки бурмадӣ, тарафи выходи се, чор меой. Айдарни метро шаш, ҳафт, мақсад то ҳафта нишон дода, ай се то ҳафта. Сосновая улица, инам тараф болои меше, рост ба ҳамин пеши чия мери, пеши доктора. Яъне ки айдарни метро ки бурмадӣ, ай сини центр ки омадӣ, сини куни чӣ меброи, тарафи ақиби метро мегардӣ, ай се то ҳафта знак нишон додагиай, омаде, рост тарафи ина чорум ход, Сосновая улица мега, ҳам тараф меброй, рост омадан мегирӣ. Боз дальше нишон медиҳем. Ами чорум ходи метро Котельники ки бурмаде, хел ме мардум қаторан. Хай, агар бегаҳ омаде, рӯзша намедонам. Хай, ман бегаҳ съёмка кардастам. Иншаалло мекунем та рост миёи, бародари азиз, ҳамаша ҳозир нишон медиҳем, яъне ки то пеши доктора ки, яъне ки чӣ хел аст, истироҳ аст. Ина мардум хай дар автобус мешинанд, баъди кор ҳар шаҳр мераванд, аллоҳу аълам куҷо. Бахшиш ки акову модарону додароне ки тамошо мекунӣ, яъне телефон меҷ ба ака, мо ҳам деҳқонием. Дӯстони азиз, уна метрои Котельники рост ки бурмадаям, чорум ходаш, рост ҳами хел меои, дасти чап унаҳа доми калуна ки дидӣ, дасти чап рост ҳамиса баровар. Ина иҷа бо Додо Питса навистаги, ҳами хел хулоса рафтан мегирам. Доми калон дар пушти ҳамаяй. Боз иншоалло дальше нишонтон метем. Азиз, ҳамун хеле ки нишон додем, ҳоам доми баланд, яъне ки то охир шаман омадам. Аз он метро ки бурмадем, чорум ход, Сосновский улица, ҳамаса бурмадем, на доми калона нишон дода истодам. Ба ҳамин раҳи калон рост омадан мегирем, меоем, меои, дӯстони азиз, ин ҳамин дом ай пешту мебироя, доми калон, яъне ки пеши ҷои пешинаи профессор. Уҷои профессор иҷа нест, ҳамин дома аз ӯ параш ҷо гирифтагиай. Ин иҷа ремон рафтааст, дӯстон. Агар кадмед омаде, кадмед пиёда боша, ина ба танатана инҷа лес мешава, яъне ҷангал мешава. Ба ин хел пиёда мере, ҳамта оз бо ус нишонтон метим. Ай ӯ параи ҳами дом мегзаре, ҷои доктор мешава. Агар ба мошин бире, ин ҳами та мере, ҳами доми калоне ки десуде, аз тарафи ӯ параш мере, аз ҳами доми калоне бигем, дӯстони азиз, аз ӯ тарафа шашум подъезд. Ҳоз бо нишонтон метим ҳама. Худо нигаҳдор, дастгирӣ, пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин вақте ки ҳам дома гуфтам, нишон метиҳем. Инҷа Додо клиника меган, иҷа нест, ҳаму ҷои профессор, Дуо клиника, дурусттараш, ҷои профессор иҷа нест. Ҳамин ба ҳамин дома гуфтам ку, аз ӯ тарафш мерем, ҳозир нишонтон метиҳем. Хай, акиҷаш тез. Дӯстони азиз, ҳами дома аз и параш омадем, ина ҷангал, ина мардум рафта омада истодиян. Ина улица Строители 5, улица Строители 5 мешава, дӯстон. Ҳозир я нишонтон метиҳем. Строители 5, подъезд 7 до 12, а ин неста, ана и улица Строители 5. Ина аз амҷа аптека, ина ҳам дами аптек медоред, дӯстони азиз. Ина подъезд як то шаш меша, ина дами шашумаш медоред. Ина, дӯстони меҳрубон, ҳамаша ина нишон додам. Хиёл мекунам ки ба ҳамара уже фаҳмо шед. Ина аптека, медицинский центр, ина сева хурду хӯрок медрош, ҷои хоби пеши профессор, гапчап ҳам гап. Ина, дӯстон, бале, бо ҳам корбор, бо ҳам гапчап. Ин ҳам медрои бахил махил, рач прач шурӯ. Ассалому алайкум, духтар пухтар азиз, меои неҷа бахила чун ҳаминҷа бахила коро мегирӣ ба одобона. Хушрӯ хулам шиштагӣ, бо аптек дорану гапчапави. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳбонту боша. Дӯстон, ман ҳамаша аввал раҳу рӯи ҳамин больницара нишон метиҳем, ҳамаша мемонам, маскама бандам ки дар больницаем. Хеле ки мақсад пештара нишон дода будем, тӯли 5 моҳ, 6 моҳ пеш ҷои акай зиёратчора съёмка карда будем, дар адрес пештакиш буд. Ин адрес пешакиш ҳозираша бигем, дар рӯи экран мемонем, иншаалло. Ҳозир мерем оҳиста ба кабинети акай зиёратчора, баъд оҳиста оҳиста иншаалло нишон метиҳад ҷои регистратурашу. Ина боз звонок каби дурмада баро пай қадам рафтем пеши акай зиёратчора мерем. Инаи кабинетошон аст. Хуб, дӯстони азиз. Рафтем кабинет. Аппарат кухня, хулоса, операционный. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медорем кабинети профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич, профессор, уролог, эндокринолог, хирург, онколог, заведующий. Ина хулоса ҳам кард, чап чап беҳад оста оста. Доктор, мумкин аст? Салому алайкум. Алайкум ассалом. Хуб, дӯстони азиз, доктор Зиёратшо, профессор, бишинед. Инаи шогирд акан Розе, ки ҳама вақт дар хизмати, алҳамдулилло. Мо рости як салом карда будем, саломи бо барои шумо, дӯстони меҳрубон. Хуб аст, дӯстони меҳрубон, доктор Зиёратшо, ки мо тӯли зиёд, алҳамдулилло, як сол мешиносемаш. Съёмка и аввали мо дар адреси гузаштагишон буд, алҳамдулилло, съёмка карда будем, доктор ҳамаша гав зад буд. Камакак як дом иса бигем омадагиай. Ҳозир доктор гав мезанам масъалаи кору користунша, баъзе саволош метем, иншоалло. Худша шинос мекунам барои обуначиое, ки нав дар ман бигем подписаться кардагиян ё аккаунт додарое, ки мақсад бо тамошо менам ба атарак бидунем. Яъне ки хоҳиш мекунам аз ҳар як адим шумо ба диққат гӯш кунед, ки пагар рӯз омаде ҷои доктор. Доктор як аз беҳтарин шахсҳо ва бигем одамои чӣ бигӯм, хизматкардаи Тоҷикистон ва Россия ҳастанд. Доктор, як бор салому алайкум. Алайкум, акай Зиёратшо доктор. Хоҳиш мекунем, бародаро, ба диққат шуморо гӯш кунанд. Вазифаи шумо дар ҳаминҷа дар хизмат кардани мардум аз ҳисоби медицина камтар мефаҳмам, маълумот медодӣ, ки то фаҳмондадӣ ва оянда ки биёянд, дар хизмати ҳамаё бошед, иншоалло. Салому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Ҷараёни асосии ин маркази ташхиси мо ташхиси ва табобати касалҳои бенасл, ҳам занон, ҳам мардон, касалҳои простатит, касалҳои гурда, касалҳои хечак ва касалҳои санги гурдаву хечаки дигарро мебошанд. Дар солҳои дар ин сол, имсол ва соли гузашта мо ба маркази мо бисёр оилаҳое, ки фарзанд намебиёянд, ҳамонро вай карданд, муроҷиат карданд. Ва бояд қайд кард, ки баъзе оилаҳое ҳастанд, ки 6-8 сол то 10 сола дар дигар касалхонаҳо гирем, дар дигар духтурҳо табобат карданд. Ва мутаассифона дар байни инҳо баъзе мардҳое ҳастанд, ки бояд тамоман фарзанд намеёбанд, лекин духтурҳо, табибо ҳаминҳоро барои нагуфтанд. Инам як чел кори хай, кори хуб нест, кори нағз нест. Барои ҳамин яке аз сабабҳо, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки ҳамон оилаҳое, ки ба пеши мо меоянд, мо бояд фаҳмем, ки ҳамонҳо фарзанд меёбанд ё намеёбанд. Агар фарзанд ёбанд, мо ба ёро ягон муроҷиат муолиҷа мекунем. Агар ба шарти бинем, ки ягон илоҷ надоранд, моро ба ёро хабар кунем, ки дигар ба дигар табибҳо муроҷиат накунанд ё ки ягон роҳи дигарро, ки чӣ хел ягон фарзанд калон кунанд ё ягон роҳи донорӣ мегӯянд, вайро кунанд ё ки дигар корош кунанд. Имсол қариб ҳашта беморе ба мо муроҷиат кард дар ҳамин сол худаш, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд. Баъзе вақт мешавад, ки найчаҳое, ки оби мардӣ мебарояд, ҳамоно нестанд, модарзодӣ. Ҳамин ҳам баъзе духтурои мо пинҳон мекунанд ё ки намефаҳманд. 6 сол, 5 сол, 8 сол ин касалро бекор табобат мекунанд. Ин фоида надорад, ино фарзанд намеёбанд. Ино мумкин ки сунъӣ кардан, мумкин ки вообще наёбанд. Барои ҳамин инора ҳаматарафа ташхис кардан накун. Солҳои ахир касалҳои простатит мегӯянд, касалҳои музики ғадуди зери хешак мегӯянд, мардҳода бисёр шудааст. Инҳо, ин касал, инам барои ба осложнение мегӯянд ё ки акс мегӯянд, бисёр мебиёрад. Яке аз осложнение ин ҳамун вай кардан, вайрон кардани сифати сперма мешавад. Барои ҳамин ин касалҳоро ҳаматарафа ташхис ва муроҷиат кардан. Ва ғайр аз ин, яке аз касалҳои, мисол бигирем, бисёр паҳншуда ин варикоселия аст. Варикоселия ҳам қариб дар 15 фоизи мардҳои ҷавон вай муайян мешавад. Инам яке аз сабабҳои бефарзандӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин Ино ягона роҳи ин касалҳо ин ҷарроҳия. Ҷарроҳӣ мушкил нест. Ҷарроҳӣ где-то тақрибан як 20 минут давом мекунад. Вай ба наркози, чӣ хел мегӯянд, наркози местный мегӯянд, бе наркози общий. Ҳамун ҷое ки ҷарроҳӣ мекунем, ҳамунҷаро укол мекунем. Ба мавзӯи қишлоқӣ мегирем, ба воситаи укол. Ба воситаи укол мо қати касал гап мезанем. Баъд як 15-20 минут ҷарроҳӣ тамом мешавад. Баъд як где-то як соат хоб мекунад, хеста меравад. Беҳтарин, доктор. Яъне ки акай Муродбек ам тӯли чанд қадр мешиносем, алҳамдулилло, медонем, ки аз беҳтарин докторо уролог. Ки дар шӯъбаи шумо вазифаи акай Муродбек чи аст, агар? Вазифаи Муродбек ин ҳамчун як мутахассис геп уролог, барое ки ман як худам тоқа ҳамаи касалоро дида, ташхис карда, табобат карда наметавонам. Барои мо чанд касе, яке аз ҳамун ге мутахассисои пешраи мо, шогирди мо Муродбек аст. Беҳтарин, доктор. Агар ки имконият боша, яке аз камтар, агар чӣ мегӯянд, кӯтоҳ карда, дар инҷо кӯтоҳ карда инҷа мефаҳмонед, то мардум мо масалан ҳисоби простатит, беморӣ аст, иншоалло, дар ин ҳаракат мо хубтар нарса мефаҳмем, иншоалло. Яке аз ҷараёнҳои мо ин ташхис ва табобати касалии санги гурда, санги гурда, хечек. Бисёр вақт мешавад, ки санги гурда поён фуромада, ба воситаи найча мебирояд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки санг чанд намуд размер дорад. Ин бисёр, барои чӣ ман ина мегӯм? Ин барое ки баъзе сангҳое мешаванд, ки мисол 4 миллиметр, 5 миллиметр, ҳафт то ҳашт, нӯ тараф. Мо ҳаминҳоро метавонем, ки бевоситаи ягон табобат, лазер, инҳоро мо хуб табобат карда, инҳоро бурорем. Баъзе вақт мешавад, ки ино дар касалхонаҳо меғалтанд, санги майдан бошанд, фиреб карда, оператсия кардан, ҷарроҳӣ карданшон, лазер карда лазер мекунанд. Барои ҳамин мо инҳоро ҳамаш ташхис карда, мувофиқи ҳамун размери ҳамун баъд табобат. Баъзе вақт мешавад, ки инҳоро дар касалхонаҳо ҷарроҳӣ мекунем. Яке аз ҷарроҳиҳои асосии мо ин ташхис ва табобати оилаҳои бесфарзанд, бесплодие мегӯянд ба русӣ. Вот, ну, дар бораи сабабҳои бефарзандӣ мо дар ҷараёнҳои пеш гуфта будем. Лекин камтар бояд ман камтар қайд кунам, ки сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мисол бигирем, касалҳои эндокринологӣ, варикоцеле, касалҳои воспаление ё ки варам мегӯянд, ягон травма шуданаш мумкин, вот, касалҳои инфексионӣ шуданаш мумкин. Баъзе вақт мешавад, ки ягон опухоли тухмо мешаванд. Ино ҳама ҳамин бар бефарзандӣ оварда мерасад. Ин дар бораи мардако ман мехостам, занакора дигар гинекологҳо мебинанд. Яке аз сабабҳои бефарзандӣ ин простатит аст, ин варами ғадуди зери хечак. Ин яке аз касалҳои паҳншаванда ва дар байни ҷавонон, мардони ёш мебошад. Сабабҳои ин касал бисёранд, лекин як осложнение бисёр метиҳад простатит. Мисол бигирем, баъзе беморҳое ҳастанд, ки як умр дард шикоят мекунанд, пешоб тез тез меравад, месӯзад, корҳои мардӣ суст мешавад. Баъд бефарзандӣ шуданаш мумкин аст, барое ки ин дар сперма таъсир мекунад. Ба ғайр аз простатит, яке аз ҷараёнҳои мо ин касали варикоцеле мебошад. Варикоцеле тақрибан дар 15-20 фоизи мардони ё ҷавон вай гум мехӯрад. Варикоцеле чанд намуд мешавад, дар инҷо ҳастак. Ина мисол бигирем, анамин норма. Дар норма ҳамун температура тухм 33 градуса. Вақте ки, значит, варикоцеле пайдо шуд, ҳамин температура зиёд шудан мегирад, 35, 37. Дар ҳамин баланд шудани температура фаъолияти тухмдон суст мешавад, то есть дар тухмдон сперматозоидҳо пайдо мешавад. Барои ҳамин суст мешавад, баъд сперматозоид суст мешавад, ин барои бефарзандӣ овардан ҳамин мумкин аст. Барои ҳамин ин касалҳо дар мо бисёранд. Ягона роҳи табобат ин ҷарроҳӣ аст. Мо дар ҳамин ҷо худамон ҷо операционный дорем. Инора ба уколе, ки дар ҳамон ҷое ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷо местный обезболивающий мекунанд, ба воситаи ҳамон ин мо инора ҷарроҳӣ мекунем. Ҷарроҳӣ тақрибан як 20 дақиқа давом мекунад ва бемор баъди где-то ним соат ё як соат мо вай ҷавоб почакашона меравад. Профессор, як саволе, ки ҳозир бигем, дар тамоми кӯчаи ҳамин Тоҷикистону Россия паҳншудагӣ масъала ҳам простатити ҷавонон, яъне ки баъзеёш, агар ки бигем, открыто бигем. Хобухез суст мешавад ё ки мақсад ҳамин касал дар тамоми, хусусан ҷавоно, ки даже 18, 20 то 25 ё ки бахай болотар, ҳамин хела бисёр шудаги ва баъзе доруҳое, ки мақсад як Туркия бинем, чо омадан, мази, крем ва хелиё. Ҳамин сабаби пайдоишиш чия? Табобати асосӣ ҳамин чие, ки ба ҷавоно ба ҳамаи сатҳ кунанд? Мақсад, ҳаму чӣ мегӯянд, дарав мегиранд, истифода мебаранд, шоби бод дигар ҷоҳошро зарар накунанд. Ҳамин як фаҳмондадиҳӣ мекунанд, иншоалло, хуб мешид. Значит, сабаби асосии пайдоиши простатит чанд намуд аст, лекин сабаби асосӣ ин инфексия аст, микроб. Вақте ки ҷавонро дар ҷои хунукӣ бисёр кор мекунанд, шамол метиҳанд, ҳамон инфексия ё микроби мегӯянд, дар бадани одам вай вуҷуд дорад, дар гулӯшай, дар бинишай, дар шишкамшай. Ҳамон оста-оста авҷ мегирад, мерад, ба предстательный железа ро мерасад, вай воспаление мекунад. Вай дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳамон ҳолате мешавад, ки, мисол бигирем, организм иммунитеташ суст бошад, инфексия, ҳамон микроб авҷ мегирад. Ё ки, мисол бигирем, одам тез тез шамол метиҳад, ё ки ягон ҷои хунукида кор мекунад, ё ки, значит, баъзе вақт мешавад, ки одам чанд моҳ, чанд сол ба занак намерасад, и застой мегӯянд. Инам як сабабҳое. То есть сабабҳош бисёранд. Ну, на хароб шудани вай асаб, инам вай ба простатит оранаш мумкин, то есть касала авҷ доданаш мумкин. Барои ҳамин, ҷо ки, мисол гирем, одам агар дар ин ҷо бисёр шинад, вақте бисёр мешинад, хунгардии ҳамун, чӣ хеле мегӯянд, гидроатрофия, ҳамун предстательный железа суст мешавад, застой мешавад. Застой ки шид, значит, хунгардии ҳамун железа, вай предстательный железа вайрон мешавад, вай варам карданаш мумкин. Таксисто эҳтиёт кунед, таксисто. Таксисто вай бояд вай кунанд, ҳар як соат, 2 соат пас бояд, 10-15 минут пас раҳ барам. Ман доим вайро мегӯм, ки шумо 2 соат ҳай кардед, 10-15 минут бироед, гардед онҷо дар гири такси, пеш як такси, барое ки бояд на ин ки простатит, бояд дигар касало мешавад, мумкин аст. Барои ҳамин бояд бисёр ҳама хатараш дар ҳамин, ки осложнение ҳои простатит бисёранд. Чӣ хеле ман уже гуфтам, бомбаргам, баъзе касалҳое ҳастанд, ки ҳамин осложнение дар асаб мезанад. Вақте ки дар асаб зад, ӯро табобаташ бисёр қиин мешавад. Вай мегӯянд, значит, вай невропатолог мегӯянд, астенический, астеноневралгический синдром мегӯянд. Вай бо баъзеш то невролог, психиатр рафтанаш мумкин. Хуб, доктор, беҳтарин, раҳмат барои суханои беҳтаринат. Вазифа ва отделение, ки дар ҳамҷа шумо доред, яъне ки центри медицина шумо дар ҳамҷа аз кадом духтуро иборат аст, кадом кабинетро, чӣ намуд, яъне ки беморҳоро дар ҷои шумо муолиҷа кардан ё табобат кардан мешавад? Кадом намуди духтуро дар шумо ҳаста, гинеколог ё ки барои зубной чӣ ҳаста, ки ҳамҷа агар имконият мешид, мерафтем, кабинет ба кабинет нишон медодӣ, ки мақсад мардум то мефаҳмиданд, ҳамин намуди касало дар шумо табобат ё оператсия ё ки мақсад УЗИ карда мешавад, иншоалло, агар имконият бошад, барои нарх наво, иншоалло. Чӣ мегӯям, барои суҳбатҳои хуб. Иншоалло, бачаҳо, ба диққат гӯш кунед. Ҳар як сухане, ки мақсад профессор гуфтааста, и барои худмон, барои ҷомеа, барои фарзандонмон, барои ояндаи худмон, иншоалло, фоиданок аст. Муҳтарам доктор, ҳамаи ҷои отделение шумо, центри больница и шумо аз кадом намуд табобатҳоро мекунанд? Кадом намуд духтурое доред, ки мақсад УЗИ ву уролог, хирург, чӣ намуд касалоро дар ҷои шумо оператсия кардан ё ки УЗИ кардан, ё ки мақсад духтурои занона, мардона, аз чиё вобаста? Мехоҳам камёра пурра карда мардума иншоалло оҳиста оҳиста нишон диҳем, то бифаҳмам, ки чӣ намуд касало дар ҳамин табобат карда мешаванд дар ҷои доктор Зуратӣ, иншоалло. Ман чӣ хеле дар боло қайд кардам, ҷараёни асосии мо ин табобати касалҳои бефарзандӣ. Барои ҳамин инҷа мо чанд як чандта уролог дорем, ин як чандта гинеколог дорем, гинекологҳое, ки таҷрибашу калон, барое ки касалҳое, ки фарзанд намеёбанд, ҳар хел гинеколог барои табобат кардан. Ҳамон ҳолати, бахши пеши гап, ҳамон ҳолати гинеколог, савол дар ки дар ҷои шумо ба қайд гирифтани занони ҳомиладор, яъне ки ҳаст? Дар ҷарам ҳаст. Модарони азиз, кадме бародаро, ки ҳомиладоран, янгаҳо, апоҳо, хоҳаро, дар ҳамин ҷарам ба қайд гирифта мешавад, яъне ки пешакии ҳомила дар таҳти назорати гинекологи ҳамҷа мешавад, иншоалло. Метрои Котельники та адресошо монда мебинем. Худ доктор нишон ки иншоалло. Ин кабинет кабинети уролог ва кабинети гинеколог аст. Мо ина инҷа ташхис плано мешавад. Дар ин кабинет мо яке аз аппаратҳои пешқадам, чӣ хеле мегӯянд, ҳозиразамон. Ай фирмаи вай Samsung меган, яке пешқадам. Тамоми намуди, значит, касалҳоро дар инҷо мо ташхис мекунем. Касалҳои терапевтиян, гинекологиян, урологиян, ҳамаи чорта намуд датчик дорад. Дигар аппарат ай чор датчик зиёд надорад ягон. Ҳамин ҳамаш ҳастанд, сифаташ бисёр баланд аст, сифати вай нишон диҳед. Барои ҳамин инҷа ягон проблема нест. Агар саволи бо ҷоноб бошад, гинекологҳо дар назар дорем, яъне ки фақат занҳо ҳастанд барои модарҳо? Гинеколог мо ҳама занон, ва ё худшон мебинанд, мутахассисан ҳам мебинанд, ҳам худашон. Савол агар ки нотуғ набошад, яъне врачан, медсестра нестанд? Баъзе медсестра ки мебинанд ку. Духтари гинеколог. Врачан хондагӣ, яъне ки институт, чӣ мегӯянд, мединститут 7-8 сол хондагӣ, таҷрибаи калон дорад. Таҷрибаи калон дорад, дута гинеколог ба худ дорем. Мерем дарс, иншаллоҳ. Хуб, доктор, ба ғайри мақсад чизои УЗИ ки занонҳо, мақсад, дар инҷа хоҳарон мебинанд, гинеколого, яъне ки ҳамаи ташхиси занона мекунанд, бо чӣ чизо дар ҳаминҷа дида мешавад, дар ҳамин ҷои шумо, аз ҳисоби хоҳарое ки хизматрасонӣ менамоянд барои занонҳои хумо, барои хушрӯ кардан, безеб кардан, ҳамин чизо? Ба ғайр аз гинеколого мо боз духтури косметолог дорем, ки ба воситаи вай кор мекунанд, мисол, рӯи кислота мекунанд, баъзе ҷои рӯй бошад, дигар ҷо бошад, рушд мекунанд. Агар ягон кас ки вай дошта бошад, марҳамат, муроҷиат кунад, вай мекунад. Дӯстони худо, ба тарзи чи бигем, кучагӣ хидмо барои рушд кардани рӯҳо, қирмоқтир, баъзе хоҳарҳо мақсад рӯҳошу баъзе чизо доранд, ҳамонро мақсад рушд мекунанд, оператсия мекунанд, яъне ки чистка лицо не, чистка лицо намедорад, просто барои косметики, чӣ мегӯянд? Косметология. Косметология. Худованд нигаҳбон. Ҳай, бо дальше тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё духтури чашм мебарем. Марҳамат. Ин, значит, кабинети духтури чашм, ҳамаи аппаратҳо, ҳамаи таҷҳизот ҳастанд. Яъне ки барои духтури чашм ҳам духтур доред ки мебинад? Духтури чашм дорем, боз дар ҳамин дом зиндагӣ мекунам, хона. Барои бачаҳое ки чашмошон як хиран ё ки очки дорем, ки дард чӣ мекунанд, иншоалло, зрение пасту баланд, духтури чашм ҳаст, ки ба тамоми санъат иншоалло шуморо муолиҷа карда, мақсад бо фаҳмондадӣ метавонед. Доктор, бибинем. Чира нишон кунед. Иҷа че? Вай ҳуҷраи ҷарроҳӣ. Ҳуҷраи ҷарроҳӣ ҳамин аст, ҳамаи ҳамун таҷҳизот ҳастанд, инструментҳои ҳозиразамонӣ ва стерилизаторҳо, ина стол, лампо, ҳамаш ҳастанд ҳаминҷа. Инаминҷа мо ҷарроҳӣ мегузаронем, ҳамаш ҳастанд. Ин кабинет, кабинети барои аппарати Андрогин мегӯянд. Ин яке аппаратҳое ҳастанд, ки асоси табобати ҳамин касалҳои простатиту бефарзандӣ ҳамин аст. Ин аппарат як шаш намуд таъсир дорад: ҳам воспаление мегирад, ҳам корҳои вай тухморо нағз мекунад, ҳам иммунитета баланд мекунад, баъд мушакҳову нерву, ҳама чизе ки ҳастанд, онҳоро корошунад мекунад, рагоро вай мекунад, рагои хунгардиро корошсоз мекунад. Ман як шаш ҳафт намуд таъсир дорад ва ба бемориҳое ки дар ин муолиҷа мегиранд, ва ё баъзеро бо мехозанд, ки 6 моҳ пас, 7 моҳ пас бо такрор кунад, барое ки таъсирш хуб аст, барое ки ин на ки простатит, баъзе корҳои мардонагиро нағз мекунад, спермограммаро нағз мекунад, баъд бемориҳо худшон нағз мекунад, барои иммунитета баланд мекунад. Ин ҳама тарафа таъсир, барои шаш намуд таъсир, ай лазер сар кардаги то магнит, электростимуляция, бисёр ина як панҷта датчик дорад: ай қафо мемонанд, ай пеш дар шикам дута, ай миён мемонанд, дар чашм мемонанд, очкиошкади, ҳама тарафа. Ин кабинети процедурный. Кабинети процедурный. Дар ин ҷо мо қариб тамоми намудҳои анализҳоро мегирем. Дар ин ҷо қариб як 9000 намуди анализ мегирем. Мо ба як дута лабораторияи калонтарини Москва ҳамкорӣ мекунем. Баъзе анализҳоро инҷо мекунем, бисёртарша онҷо мефиристем. Дар давоми анализ як сутка, як рӯз бикем, бисёри анализҳоро мо ҷавобшо мегирем. Лекин баъзе анализҳо ҳастанд, ки мо бояд вайёро камтар тоқат кунем ё интизор кунем, барое ки вайё технически мегӯянд, ай тарафи техникалӣ вайё дер мешавад. Мисол бигирем, барои касалҳои простатит яке анализҳои бигем. Дар кори ин секрет ё сок предстательной железа мегӯянд, ҳамун сокша мегирем. Вай вақте вай мегирем, вай дар ҳамун чиё, зарфо мешинонад. О, чӣ хеле вай баҳор сабза мегирад, мешинонад. Вай 3 рӯз, 4 рӯз бояд бурояд. Вақте ки агар вай уже баромад, баъд мебинад, ки микроб ҳаст ё нест. Агар ки микроб ки бошад, бояд 2 рӯзи дигар бо вай давом метиҳад. Барои чӣ? Мебинанд, ки ҳамун микроб дар кадом антибиотикҳо таъсир мекунад. Барои ҳам як где-то ай 5 то 7-8 рӯз ҳамин давом анализ. Барои як ҷавоби анализ. Ин баъзе анализҳо мегӯм, не ки основной анализҳое, ки мо мегирем, як рӯз, 2 рӯз баъд тайёр мешаванд. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ҳар як сухане профессор мега, агар ки нафаҳмед, ақиб гарднем, боз ҳам гӯш кине, ки яъне барои ҷамъиа, барои, боз мегӯм, фарзандҳо, барои ояндаи худму ин дар кор мешавад. Ҳаминҷа, доктор, агар қайд кунем масъалаи нарх навои анализ, ма ӯ видеоҳои гузашта ёдтон бошад, мо анализ гуфтем, омадан анализ спордан, баъд баҳс шид, ки чо иҷа як сухан гуфте, иҷа як сухан. Яъне ки то ҷое ки ман медонам, анализҳо ҳар нарха мешаванд, яъне бисёр аст. Аз ҳама қимати шумо, анализи шумо чӣ мешавад? Масъалаи дигар нархномаҳоро, бародарҷоно, иншоалло, дар баъдтарак мегум ту, иншоалло, шояд доктор Муродбек гавзан ё какай Шамсин ё доктор худаш. Масалан, анализ қимати чанда мешавад? Агар дар бораи анализҳо чӣ мегӯем, мисол мегирем, баъзе анализҳое ҳастанд, ки барои бефарзандӣ, барои гармон мегӯянд. Оно мисол як анализ тоқаш қариб 4 то 5 ҳазорша мумкин аст. Лекин умуман бояд гап зад, ман фаҳмонам, ки агар вай оилаҳое, ки мисол бефарзанданд, пеши мо ташхис меоянд, мо вайро бояд мувофиқи стандарти ё европеӣ, ё умумиҷаҳонӣ бояд ташхис кунем. Дар мо лабораторие, ки мо вай ҳамкорӣ дорем, вайо нархҳошу қимат нестанд. Мо махсус вайро гирифтем, ки камтар барои мардум айкунем. Лекин бояд фаҳмед, ки миёна ташхиси миёнаи, мисол, одамои фарзандам меоянд, барои мардак ман мегӯям, где-то 18 000 мешавад. Инҷа ташхиси духтур, инҷа ду намуд УЗИ, хун мегирем, барои инфексион мегирем, ай секрет пасак, қариб як 8-10 перечень, ай хун мегирем, инфексион, вирус, ҳама. Барои ҳамин вай хоҳем нахоҳем мехӯрад, барое ки нархҳо дар дигар клиникҳо нисбат ба мо қариб 2-3 баробар зиёданд. Барои мисол, СМ клиника мегӯяд, баъзе тоҷикҳои мо меранд, бечоро, баъд гӯгаша пеш меомад. Барои ин минимали 50-60 ҳазор. Дӯстони худо, яъне гӯш кунед шумо, вақте ки 18 000 гуфт, як анализ тоқа нест 18 000. Яъне ки вақте як шахсият меяд, мехоҳад, ки бифаҳма, ки барои чӣ ман фарзандам ёвум, ё ки фарзанд шидагия дар дием гудакаш чуа неёфтааст як тӯли 5-6 сол, яъне общий анализ то таи 18 000-а меравад. Дар назар бигиред, ки дар ин мақсад тамоми анализ, общий анализ мешавад таи 18. Мумкин барои як ташхис, як анализи кровь мегирӣ, мерай, мумкин арзонтар аст. Ба ҳамон хотир я ба назар бигире, ки фақат общая, ё ки аз занона ё мардона, общий анализ. Ман сабабҳои ман гуфтам, ку сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мо бояд ҳамун сабабҳоро биёем, сабабҳоро ба як анализ ёфта намешавад. Мувофиқи стандарт ёро мо худ баровардагӣ нестем, ин стандартҳои умумиҷаҳоние. Мо мувофиқи ҳамун стандартҳо бояд инҳоро ташхис кунем. Барои ҳамин ҳамун стандарт чанд анализ мешавад, бояд ҳамунро бинем. На ин ки мисол бигирем, баъзе одамое ҳастанд, ки баъзе мардоне ҳастанд, ки вайда мисол камтар мумкин қалта, баъзеаш мумкин зиёд, барое ки чандта сабаб дорад. Ку вай як хел ҳастанд, ки мисол муддатзодӣ, вай ягон иллат доранд, вай камтар анализо дигар хеланд. Мо мисол вай гармоно мегӯянд, ягон чи ҳастанд, ки қиматтаранд, вода мумкин камтар қимат, баъзеш бо камтараш намегӯяд. Лекин мо бояд мувофиқи ҳамун стандарт ташхис кунем, ҳамун сабаби касалат меём, ки тавбат кунем, на ин ки як спермограмма спори, дар ҳамун асоси як спермограмма вай одама вай тавбат карда намешавад. Ина бояд шумо фаҳмед. Ё ки касалҳои, мисол, простатит, мо хоҳем нахоҳем, духтур бояд бинад, духтур бояд дута сета анализа бояд гирад, духтур бояд ҳатман УЗИ кунад предстательный железа ра. Фаҳмидед, баъзе вақт мешавад, ки хуншам гирифтан накор. Бораи касалҳое, ки мисол бигирем, простатит дорад, бисёраш вая бо мардишу систай, вайро бояд гармоношо гирифтан дар кор, бинем, ки ҳамун гармоно чӣ хеланд. Мисол бигирем, гармони тестостерон паст боша ё ки баланд боша, хайр, нормал, як паст боша, вай дигар хел табобат кардан буд. Барои ҳам қара мо бояд ки ани простатит, мо мегӯем, простатит қариб 12 намуд мешавад, лекин намудҳои асосиш ду намуданд: простатите, ки мегӯянд микроб дорад, простатите, ки микроб надорад. Бо ҳастак простатит, мисол, хронический мегӯянд, ки бо вай худаш бо панҷ намуд мешавад. Мо ӯро бояд аниқ кунем, барое ки ҳар як намуди ин табобаташ дигар ҳар хелай. Ин стандарт надорад, ки мисол ҳамаи простатит як табобат, як доруш. Ҳар намуда, барои ҳамин ташхис ҳамин хеле. Баъзе касалҳо ҳастанд, ки мисол мебиёнд, он анализ бисёр дар кор нест. УЗИ карди, диди, як се анализ мегири ва дигар хеле касалҳои терапевтический, мисол. Барои ҳамин ҳамаеро мо буфаҳмем. Ё мисол касали варикоцеле. Барои касали варикоцеле ва ҷарроҳӣ кардан мо бояд анализ хун ҳамаша бигирем. Мисол бигирем, гепатит меган, сифилис, ВИЧ, общий хун, ну хундан ё ҳамаш бояд боша. Набоша, вай бояд нагирем, операция мумкин нест. Барои ҳамин ин ҳамаи қоидаҳоро мо бояд риоя кунем. Иншоалло. Дӯстони азиз, ман Аллоҳ шоҳида, ки хеле хурсанд мешавам, ки пеш барои як больница рафтан ва ким гуҷоро мерафтем, пеши ирис сад гап чапл мекард, чурка пурка, хулоса, пас назанем ирисонам. Алҳамдулилло, ки бародаро тамоми, яъне ки аз кафеву аз больница, аз ҷоҳои беҳтарин ошхонаҳо, ресторанҳо сар кардагӣ, мардуми мусалмони худ, хусусан мардуми сарбаланди Тоҷикистон уҷе пеш рафта истоданд. Яъне ки ҳама вақт ҳаракат кунем, сарҷамъ бошем, бахилия дур кунем, дастгирӣ ҳамдигар кунем, иншоалло. То ҳамчунин профессорҳо ки ҳастанд, қадри ёро донистан дар кор, чӣ профессорай, чӣ мулоҳай, чӣ қориай, чӣ мақсад таксистай, чӣ корагаре ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарбӣ дастгирӣ ҳамдигар мекунем, бояд қадри ёро донистан дар кор. Аз даст мераванд, худо омшона дуруст кунад, баъд ба қадри ё мерасем, ки дертар мешаванд. Ба он хотир боз мегӯм, шегиронаи тенҷи ободӣ кардан дар кор. Дастши бо иншоалло ҳоҷиҷон нишон диҳем. Баъд, дӯстони азиз, хоҳарое ҳастанд иҷа, барои як модаро, барои капель мондан метунед биёед ҳамҷа капель моне, ё ки масалан ҳамин хизматрасонӣ дар ҳамин больница рам ҳаст ба сатҳи аъло. Агар биён як капель бомона бирава, одам чанд сум мегирад ҳамҷа? Ҳамин дар бораи капель мудан бигирем. Ҳамин капель мудан дар ҷое ки бирад, мисол бигирем, бояд фаҳмем, ки нархи ҳамин як уколе ки внутримышечно мекунанд ку, а 150 200 сум дар ягон кам нест. Дар клиникҳои пасша мегирем, мисол баъзи 300 сум. Вақте ки дар инҷа укол мекунанд, 500 средний да. Вақте ки дар инҷа дар вай капельница мемонанд, инҷа вақте бисёр мегирад, барои қара ай 800 боло мешавад. Яъне капель мондан 800 рубл, укол кардан мақсад дар укол 200. 200 рубл, агар ки уколи внутренний кунанд. Баъзе вақт мешавад, ки мо мисол як капельница сета мемонем. Вай где-то ҳазорро мехел мешавад да. Мақсад ҳамин ин саволое ҳастанд, ки дастарои баъзеҳо меоянд. Мо қариб 90 000 подписчик дорем ё зиёдтарам. Яъне ки саволҳои ҳама чӣ барои чӣ мегуфт айдарни ё ҳама рафташон шуморо бутем, ки ҳамин саволҳоро наши оҳ иш чӣ шува. Кабинети невропатолог ва терапевт. Дар ин ҷо ду та мутахассис қабул мекунанд, терапевт ва духтури невропатолог. Духтурои бо таҷриба, ҳар ду духтуро тоҷиканд, таҷрибаи калон доранд, ҳам дар Тоҷикистон кор кардаги, ҳам дар Россия кор кардаги, ҳозир дар инҷо кор мекунанд. Барои ҳамин касалое ки мисол гирем неврологический, невропатологический, асабшинос, терапевтический ҳозир бисёр шудагӣ. Барои ҳамин инҳоро мо дар инҷо ташхис мекунем, анализ мегирем. Унҷо кардиограмма, дута намуд кардиограмма дорем. Хай, баъзе анализҳое ки дар кор ҳамҷо мегиранд, баъзешо мефиристем ва ё ҳаматарафа ино ташхис карда. Баъд дар инҷа мутахассисҳои мо бисёр вай мекунанд, хатна мекунанд, барое ки одамое ки оилаҳое ки, значит, фарзандошро хатна мекунанд, ҳозир бисёр шудагӣ, муроҷиат мекунанд. Инҷа мо махсус аппарат дорем, мебиям лазер. Лазер мекунем, як давоми ҳамун кор як 5 минут меравад. Чанд сум хатна кардан, яъне дар инҷа ба тамоми чӣ мегӯянд, сифату тозагиш? Значит, мувофиқи чӣ хел мегӯянд, мувофиқи вай бигирем, ай 6 то 8 ҳазор. 6 то 8 ҳазор. Бачаҳое ки мақсад дар инҷа фарзандоту мақсад уҷа бача кардан, таваллуд ёфти, дори бачаҳо, намедоне ки ҷо хатна кардан дар кор, яъне ки ҷои доктор зиёрат, чун иншоаллоҳ духтурои беҳтарин дорад, хирургҳои хуб дорад. Метавонед ҳамҷа биёед, бачаҳотонро мақсад хатна карда, яъне ки дастшонро ҳалол кунед, гуфтиам гапи кучагӣ. Ай нархшо ай 6 то 8 ҳазор ай. Баъд, доктор, як савол дига, ки яъне ки ҳоз шумо гуфтед, терапевт дорем, хирург дорем, худо накарда як ягон чӣ шад, на вызов меравам, барои ки саволҳо шояд бишаванд, яъне файрод. Не, мо касалҳо бисёр шамҷи мебарем, мо на вызов ҳозир вай намерем, ҳозир пока ҳозир бигем шароит надорем. Ҳозир шароити рафтан ба хонаҳоро шароит надорем, лекин оянда план дорем. Духтури хатна ба хонаҳоро меравад? Духтури хатна ба хонаҳоро меравад, агар дар кор шуне, ки мо бисёртар дар барои чӣ дар инҷо мекунем? Барое ки мо дар ҳамун ҳуҷраи ҷарроҳӣ, чӣ мегӯянд, ӯ тоза. Мисол бигирем, ман худам ҳамин вақте муқоиса кардам, он фарзандои кӯдакое, ки дар хона мекунанд, иное, ки дар инҷо мекунанд, байни ҳамиён муқоиса кардан, ҳамун осложнение ш дар унҷо бисёртаракай, варам мекунанд, чир мекунанд, унҷо бисёртаракай. Хона инҷа ҷои тозаай, ҳама ҷо асептика мегӯяд. Барои ҳамин мо бисёртар бояд мекунем, ки ҳамҷо кунем. Ин қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Ини номер, рақами телефони мо дар вай мемонад, дар сайта буд. Вақте шумо занг мезанед, баъзе вақт мешавад, ки инҷо банд аст. Мисол бигирем, як як бора мешавад, ки се кас, чор кас занг мезананд, баъд телефон банд. Баъзе вақт одамо хафа мешаванд. Хай, ин як ман таърихи ё анъанаи тоҷикоро медонам, ба таҷрибаи худам, як бор занг зад, ки нагирӣ, вақт қарш менад. Барам қара метавонед 10 минута, ним соат пас бо сар занг занед, як соат пас занг занед, хулишна синало ҷавоб метиҳанд. Барои ҳамин бояд нашавед. Барои ин ҳамин доим ягон кас читагия, ё Муҳаммада, ё дигар кас ҷавоб метиҳанд телефон. Хуб, доктор, раҳмати Худо барои сухани хубат. Иншоалло, шумо айдини кортон шед. Доктора ҷавоб додем, пештар биёда, ака, ман гап занам. Акай Муҳаммад, дӯстони Худо, инҷа ду телефон мондагӣ, ҳаракат мекунанд, ки ҷавоб ган, иншоалло. Аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам, ки вақте занг заде, занят боша, яъне се чор кас звонок мешавад, боло да боло 20 минут, 10 минут, яъне ки имконият боша, камтар бести баъдтарак занг занед. Ҳолате ки занг мезанед, хоҳиш мекунам, бисёр ждать на. Мақсад чи не, ҳама иҷоту нақл накунед: «Ака, доктор ҳаст? Ман вақтам ҳамин хел, ам хеле касалам, қабулам ки запись мени, запись қати мебиёред». Кадмет ки омаде, хоҳиш мекунам, уҷа бахил аст. Одобу ахлоқи мусалмонӣ, хусусан тоҷикия, яъне ки чикор кунед, риоя кунед. Иҷа дигар, яъне ки дигар миллатҳоро меяд, то ки наханданд. Баъд ҳаминҷа меем, ки ҳамун форма, курка, ҷои баровардани либосро кашор кунӣ, яъне ҳамаи чиз қонун, қоида. Больница ҳай, больница й бо чӣ мекунад, сифати аъло созкардагия. Масъалаи нарх наворо нагуфтем, дӯстони азиз, пештар валан биё, ки овозам рава. Нарх наво, дӯстони меҳрубон, УЗИ ш, УЗИ, яъне барои модарон, хоҳаро, акаву додаро, кӯдако аз 1000 сум сар мешавад, зури зуриш то 3500. УЗИ кардан, яъне ки ҳамон вуҷуди инсонията. Масъалаи агар қабули духтурҳо бугӯй, дӯстони меҳрубон, 1000 сум, 1500, хай, вобаста ба ҳамун касалтун, бемортун. Агар ки профессор худш қабул кунад, шояд 2 то 2500, шояд ё ки зур то се, яъне вобаста ба ҳамун касалтон, то чанд қад шумо суҳбат мекунад, шуморо масалан ташхис мекунад, як лёгкий мегӯянд. Ба он хотир нарх навошон қимат нестай. Адресош дар рӯи экрананд. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки мо мусалмонем, ҳаракат кардем барои тоҷикои худмон, ҳами реклама накунем. Шумо чӣ мекунанд, ҳамун дуои нек ва лайк ва поделиться ҳами видеоро, ки то мардуми мусалмони худмон, то мардуми тоҷики худмон ҳами видеоро бибинанд. Худованд нигаҳбонту боша, акай Муҳаммадҷон, саломат боша, акай Шамсиҷон. Хай, дӯстони меҳрубон, ҳар як чиз буд, ба хотири Худо. Видео, медонам, дурозай, аммо фоиданок. Ман ҳаракат мекунам, ки ҳамия дига дар эфиро, эфир подключать кунам, то ки мардум буфаҳманд, буфаҳманд, буфаҳманд. Яъне як ҳафта, шояд як моҳ ҳамиамон эфир подключать кунам, баъди баромаданаш боз. Худо нигаҳдор. Худованд аҳ касал наше, истинад бе кадми бемор шиде. Ина неумрӯ дар рӯи экран. Интизор ши, ай соати 9 саҳар то 9 шава. Ними шав занг назане, телефона набардошт, ихе. 9 саҳар то 9 шава. Ман видеора шояд бегай бимонам, аммо ихёл мекунем, иншалло, ки тамошо мекунед. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё доктори чашм мебарем. Профессор Кадиров Зирачо Абдуллаевич. Қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Метро ки бурмадӣ, тарафи выход и се, чор меёй, айдарни метро шаш, ҳафт, мақсад то ҳафта нишон додаги, ай се то ҳафта, Сосновая улица, инам тараф болои меше, рост ба ҳамин пеши чия мерӣ, пеши доктора. Яъне ки айдарни метро ки бурмадӣ, ай сини центр ки омадӣ, сини куни чӣ меброӣ, тарафи ақиби метро мегардӣ, ай се то ҳафта знак нишон додагай, омаде, рост тарафи ина чорум ход, Сосновая улица мега, ҳам тараф меброи, рост омадан мегирӣ. Боз дальше нишон медиҳем. Нами чорум ходи метро Котельники ки бурмаде, ҳам хел ме мардум қаторан. Хай, агар бегаҳ омаде, рӯзша намедонам. Хай, ман бегаҳ съёмка кардастам. Иншаалло, мекунем, та рост миёи, бародари азиз. Ҳамаша ҳозир нишон медиҳем, яъне ки то пеши доктора ки, яъне ки чӣ хел аст, истироҳ аст. Ина мардум хай дар автобус мешинанд, баъди кор ҳар шаҳр мераванд, аллоҳу аълам куҷо. Бахшиш ки акову модарону додароне ки тамошо мекунем, яъне телефон мебарка, мо ҳам деҳқонием. Дӯстони азиз, уна метрои Котельники рост ки бурмадаям, чорум ходаш рост ҳами хел меоe, дасти чап унаҳа доми калуна ки диди, дасти чап рост ҳамиса баровар. Ина иҷа бо додо питса навистаги, ҳами хел хулоса рафтан мегирам. Доми калун дар пушти ҳамаяй. Ҳозир иншоалло дальше нишонтон метем. Азиз, ҳамон чиз хеле ки нишон додем, ҳоам доми баланд, яъне ки то охир шаман омадам. Аз он метро ки бурмадем, чорум ход, Сосновский улица, ҳамиса бурмадем, на доми калуна нишон дода истодам. Ба ҳамин раҳи калун рост омадан мегирем, меоем, меоем, дӯстони азиз, ин ҳами дом ай пешту мебироя, доми калон, яъне ки пеши ҷои пешинаи профессор. Уҷои профессор иҷа нест, ҳами дома аз ӯ параш ҷо гирифтагиай. Ина иҷа ремон рафтааст. Дӯстон, агар кад медомаде, кадме пиёда боша, ина ба танатана иҷа лес мешава, яъне ҷангал мешава. Ба ина хел пиёда мере, ҳамта оз бо ай ус нишонтон метим. Ай ӯ параи ҳами дом мегзаре, ҷои доктор мешава. Агар ба мошин бире, ина ҳами та мере, ҳами доми калоне ки десуде, аз тарафи ӯ параш мере, аз ҳами доми калоне бигем, дӯстони азиз, аз ӯ тарафа шашум подъезд. Ҳоз бо нишонтон метим ҳама. Худо нигаҳдор, дастгирӣ, пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин вақте ки ҳамн дома гуфтам нишон метиҳем, инҷа додо клиника меган, иҷа нест, ҳаму ҷои профессор дуо клиника дурустараш, ҷои профессор иҷа нест. Ҳамин ба ҳамин дома гуфтам ку аз ӯ тарафш мерем, ҳозир нишонтон метиҳем. Хай, акиҷаш тез. Дӯстони азиз, ҳами дома аз и параш омадем, ина ҷангал, ина мардум рафта омада истодиян. Ина улица Строителей 5, улица Строителей 5 мешава. Дӯстон, ҳозир я нишонтон метиҳем. Строителей 5, подъезд 7 до 12, а ин неста, ана и улица Строителей 5. Ина аз амҷа аптека, ина ҳам дами аптек медоред, дӯстони азиз. Ина подъезд 1 то 6 меша, ина дами шашумаш медоред. Ина, дӯстони меҳрубон, ҳамаша ина нишон додам. Хиёл мекунам ки ба ҳамара уже фаҳмошед. Ина аптека, медицинский центр, ина сева хурду хӯрок медрош, ҷои хоби пеши профессор, гапчап ҳам гап. Ина дӯстон, бале, бо ҳам корбор, бо ҳам гапчап. Ин ҳам медрои бахил махил, врач прач шурӯ. Ассалому алайкум, духтар пухтар азиз, меои инҷа бахила ҷура, ҳаминҷа бахила кора мегирӣ ба одобона. Хушрӯ хулам шиштагӣ, бо аптек дорану гапчапави. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳбонту боша. Дӯстон, ман ҳамаша аввал раҳу рӯи ҳамин больницара нишон метиҳем, ҳамаша мемонам, маскама бандам ки дар больницаем. Хеле ки мақсад пештара нишон дода будем, тӯли 5 моҳ, 6 моҳ пеш ҷои акай зиёратчора съёмка карда будем, дар адрес пешакиш буд. Ин адрес пешакиш ҳозираша бигем, дар экран мемонем, иншаалло. Ҳозир мерем оҳиста ба кабинети акай зиёратчора, баъд оҳиста оҳиста иншаалло нишон метиҳад ҷои регистратурашу. Ина боз звонок кабид, дурмада баро пай қадам рафтем пеши акай зиёратчора мерем. Инаи кабинетошон аст. Хуб, дӯстони азиз, кабинет. Аппарат, кухня, хулоса операционный. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медорем кабинети профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич, профессор, уролог, эндокринолог, хирург, онколог, заведующий. Ина хулоса ҳам хел чап чап беҳад ососта. Доктор, мумкин аст? Салому алайкум. Алайкум ассалом. Хуб, дӯстони азиз, доктор Зиёратшо, профессор, бишинед. Инаи шогирд акай Муродбек ҳам вақт дар хизмати, алҳамдулилло. Мо рости як салом карда будем, саломи бо барои шумо, дӯстони меҳрубон. Хуб аст, дӯстони меҳрубон, доктор Зиёратшо ки мо тӯли зиёд, алҳамдулилло, як сол шуд мешиносемаш. Съёмкаи аввали мо дар адреси гузаштагишон буд, алҳамдулилло, съёмка карда будем, доктор ҳамаша гап зад буд. Камакак як дом иса бигем омадагиай. Ҳозир доктор гап мезанам масъалаи кору користун ша, баъзе саволош метем, иншоалло. Хиша шинос мекунам барои обуначиое ки нав да ман бигем подписаться кардагиян. Ё акав додарое, ки мақсад бо тамошо менам, ба атарак бидонен. Яъне ки хоҳиш мекунам аз ҳар як адим шумо ба диққат гӯш кунед, ки пагар омада ҷои доктор. Доктор як аз беҳтарин шахсҳо ва бигем одамои чӣ бигӯм, хизматкардаи Тоҷикистон ва Россия ҳастанд. Доктор Ябуга, салому алайкум. Акам, салому алайкум. Аками зиёратчо доктор, хоҳиш мекунем, бародаро ба диққат шуморо гӯш кунанд. Вазифаи шумо дар ҳаминҷа дар хизмат кардани мардум аз ҳисоби медицина камтар мефаҳмам, маълумот медодӣ, ки то фаҳмондадиҳӣ ва оянда ки биёянд, дар хизмати ҳамаё бошед, иншалло. Салому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Ҷараёни асосии ин маркази ташхиси мо ташхиси ва табобати касалҳои бенасл, ҳам занон, ҳам мардон, касалҳои простатит, касалҳои гурда, касалҳои хечак ва касалҳои санги гурдаву хечак дигарро мебошанд. Дар солҳои дар ин сол, имсол ва соли гузашта мо ба маркази мо бисёр оилаҳое, ки фарзанд намебиёянд, ҳамоно вай карданд, муроҷиат карданд. Ва бояд қайд кард, ки баъзе оилаҳое ҳастанд, ки 6-8 сол то 10 сола дар дигар касалхонаҳо гирем, дар дигар духтурҳо табобат карданд. Ва мутаассифона дар байни инҳо баъзе мардҳое ҳастанд, ки бояд тамоман фарзанд намеёбанд, лекин духтурҳо, табибо ҳаминҳоро бароё нагуфтанд. Инам як чӣ хел кори хай, кори хуб нест, кори нағз нест. Барои ҳамин яке аз сабабҳо, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки ҳамон оилаҳое, ки ба пеши мо меоянд, мо бояд фаҳмем, ки ҳамонҳо фарзанд меёбанд ё намеёбанд. Агар фарзанд ёбанд, мо ба ӯро ягон муроҷиат муолиҷа мекунем. Агар ба шарте бинем, ки ягон илоҷ надорад, моро ба ӯро хабар кунем, ки дигар ба дигар табибҳо муроҷиат накунанд ё ки ягон роҳи дигарро, ки чӣ хел ягон фарзанд калон кунанд ё ягон роҳи донорӣ мегӯянд, вайро кунанд ё ки дигар корош кунанд. Имсол қариб ҳашта беморе ба мо муроҷиат кард дар ҳамин сол худаш, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд. Баъзе вақт мешавад, ки найчаҳое, ки оби мардӣ мебарояд, ҳамоно нестанд, модарзодӣ. Ҳамин ҳам баъзе духтурои мо пинҳон мекунанд ё ки намефаҳманд. 6 сол, 5 сол, 8 сол ин касалро бекор табобат мекунанд. Ин фоида надорад, ино фарзанд намеёбанд. Ино мумкин ки сунъӣ кардан, мумкин ки вообще наёбанд. Барои ҳамин инора ҳаматарафа ташхис карда накун. Солҳои ахир касалҳои простатит мегӯянд, касалҳои музики ғадуди зери хешак мегӯянд, мардҳода бисёр шудааст. Инҳо ин касал инам барои ба осложнение мегӯянд ё ки акс мегӯянд, бисёр мебиёрад. Яке аз осложнение ин ҳамун вай кардан, вайрон кардани сифати сперма мешавад. Барои ҳамин ин касалҳоро ҳаматарафа ташхис ва муроҷиат кардан. Ва ғайр аз ин, яке аз касалҳои, мисол бигирем, бисёр паҳншуда ин варикоцеле аст. Варикоцеле ҳам қариб дар 15 фоизи мардҳои ҷавон вай муайян мешавад. Инам яке аз сабабҳои бефарзандӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин ино ягона роҳи ин касалҳо ин ҷарроҳия. Ҷарроҳӣ мушкил нест. Ҷарроҳӣ где-то тақрибан як 20 минут давом мекунад. Вай ба наркози, чӣ хел, наркози местный мегӯянд, бе наркози общий. Ҳамун ҷое, ки ҷарроҳӣ мекунем, ҳамунҷаро укол мекунем. Ба мавзӯи қишлоқӣ мегирем, ба воситаи укол. Ба воситаи укол мо қатъи касал гап мезанем. Баъд як 15-20 минут ҷарроҳӣ тамом мешавад. Баъд як где-то як соат хоб мекунад, хеста меравад. Беҳтарин, доктор. Яъне ки акай Муродбек ам тӯли чанд сол мешиносем, алҳамдулилло, медонем, ки аз беҳтарин докторо уролог. Ки дар шӯъбаи шумо вазифаи акай Муродбек чи аст, агар? Вазифаи Муродбек ин ҳамчун як мутахассис геп уролог, барое ки ман як худум тоқа ҳамаи касалоро дида, ташхис карда, табобат карда наметавонам. Барои мо чанд касе, яке аз ҳамун ге мутахассисои пештари мо, шогирди мо Муродбек аст. Беҳтарин, доктор. Агар ки имконият боша, яке аз камтар, агар чӣ мегӯянд, кӯтоҳ карда, дар инҷо кӯтоҳ карда инҷа мефаҳмондед, то мардум мо масалан ҳисоби простатит, беморӣ аст, иншолло, дар ин пракат мо хубтар нарса мефаҳмем, иншолло. Яке аз ҷараёнҳои мо ин ташхис ва табобати касалии санги гурда, санги гурда, хечир. Бисёр вақт мешавад, ки санги гурда поён фуромада, ба воситаи найча мебирояд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки санг чанд намуд размер дорад. Ин бисёр, барои чӣ ман ина мегӯм? Ин барое ки баъзе сангҳое мешаванд, ки мисол 4 миллиметр, 5 миллиметр, 7 то 8, 9 тараф. Мо ҳаминҳоро метавонем, ки бевоситаи ягон табобат, лазер, инҳоро мо хуб табобат карда, инҳоро бурорем. Баъзе вақт мешавад, ки ино дар касалхонаҳо меғалтанд, санги майдан бошанд, фиреб карда, оператсия кардан, ҷарроҳӣ карданшон, лазер карда, лазер карда, лазер мекунанд. Барои ҳамин мо инҳоро ҳамаш ташхис карда, мувофиқи ҳамун размер ҳамун баъд табобат. Баъзе вақт мешавад, ки инҳоро дар касалхонаҳо худ ҷарроҳӣ мекунем. Вот яке аз ҷарроҳиҳои асосии мо ин ташхис ва табобати оилаҳои бесфарзанд, бесплодие мегӯянд ба русӣ. Вот, ну, дар бораи сабабҳои бефарзандӣ мо дар ҷараёнҳои пеш гуфта будем. Вот, лекин камтар бояд ман камтар қайд кунам, ки сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мисол бигирем, касалҳои эндокринологӣ, варикоцеле, касалҳои воспаление ё ки варам мегӯянд, ягон травма шуданаш мумкин, вот, касалҳои инфексионӣ шуданаш мумкин. Баъзе вақт мешавад, ки ягон опухоли тухмо мешаванд. Ино ҳама ҳамин бар бефарзандӣ оварда мерасад. Ин дар бораи мардако ман мехостам, занакора дигар гинекологҳо мебинанд. Яке аз сабабҳои бефарзандӣ ин простатит аст, ин варами ғадуди зери хечак. Ин яке аз касалҳои паҳншаванда ва дар байни ҷавонон, мардони ёш мебошад. Сабабҳои ин касал бисёранд, лекин як осложнение бисёр метиҳад простатит. Мисол бигирем, баъзе беморҳое ҳастанд, ки як умр дард шикоят мекунанд, пешоб тез тез меравад, месӯзад, корҳои мардӣ суст мешавад, баъд бефарзандӣ шуданаш мумкин аст, барое ки ин дар сперма таъсир мекунад. Ба ғайр аз простатит, яке аз ҷараёнҳои мо ин касали варикоцеле мебошад. Варикоцеле тақрибан дар 15-20 фоизи мардони ё ҷавон вай гум мехӯрад. Варикоцеле чанд намуд мешавад, дар инҷо ҳастак. Ина мисол гирем, анамин норма. Дар норма ҳамун температура тухм 33 градуса. Вақте ки, значит, варикоцеле пайдо шуд, ҳамин температура зиёд шудан мегирад, 35, 37. Дар ҳамин баланд шудани температура фаъолияти тухмдон суст мешавад, то есть дар тухмдон сперматозоидҳо пайдо мешавад. Барои ҳам суст мешавад, баъд сперматозоид суст мешавад, ин барои бефарзандӣ овардан ҳамин мумкин аст. Барои ҳамин ин касалҳо дар мо бисёранд. Ягона роҳи табобат ин ҷарроҳӣ аст. Мо дар ҳамин ҷо худамон ҷо операционный дорем. Инора ба уколе, ки дар ҳамун ҷое ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷо местный обезболивающий мекунанд, ба воситаи ҳамун ин мо инора ҷарроҳӣ мекунем. Ҷарроҳӣ тақрибан як 20 дақиқа давом мекунад ва бемор баъди где-то ним соат ё як соат мо вай ҷавоб почакаш меравад. Профессор, ами як саволе, ки ҳозир бигем, дар тамоми кӯчаи ҳамин Тоҷикистону Россия паҳншудагӣ масъала ҳам простатити ҷавонон, яъне ки баъзеёш, агар ки бигем, открыто бигем, ховухезшу сус мешавад ё ки мақсад ҳамин касал дар тамоми, хусусан ҷавонон, ки даже 18, 20 то 25 ё ки бахай болотар, ҳамин хела бисёр шудаги. Ва баъзе доруҳое, ки мақсад як Туркия бинем, чо омадан, мази, крем, ҳамин хелиё, ҳамин сабаби пайдоишиш чия? Табобати асосӣ ҳамин чие, ки ба ҷавонон ба ҳамаи сатҳ кунанд? Мақсад, ҳамун чӣ мегӯянд, дарав мегиранд, истифода мебаранд, шоби бо дигар ҷоҳошро зарар накунанд. Ҳамин як фаҳмондадиҳӣ мекунанд, иншоалло хуб мешид. Значит, сабаби асосии пайдоиши простатит чанд намуд аст, лекин сабаби асосӣ ин инфексия аст, микроб. Вақте ки ҷавонро дар ҷои хунукӣ бисёр кор мекунанд, шамол метиҳанд, ҳамон инфексия ё микроби мегӯянд, дар бадани одам вай вуҷуд дорад, дар гулӯшай, дар бинишай, дар шишкамшай. Ҳамон оста-оста авҷ мегирад, мерад ба предстательный железа мерасад, вай воспаление мекунад. Вай дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳамон ҳолате мешавад, ки мисол бигирем, организм иммунитеташ суст бошад, инфексия, ҳамон микроб авҷ мегирад. Ё ки мисол бигирем, одам тез тез шамол метиҳад, ё ки ягон ҷои хунукида кор мекунад. Ё ки, значит, баъзе вақт мешавад, ки одам чанд моҳ, чанд сол ба занак намерасад, и застой мегӯянд. Инам як сабабҳое. То есть сабабҳош бисёр. Ну, хароб шудани вай асаб, инам вай ба простатит оварданаш мумкин, то есть касала авҷ доданаш мумкин. Барои ҳамин ҷо ки, мисол гирем, одам агар дар ин ҷо бисёр шинад, вақте бисёр мешинад, хунгардии ҳамун, чӣ хеле мегӯянд, гидроатрофия, ҳамун предстательный железа суст мешавад, застой мешавад. Застой ки шид, значит, хунгардии ҳамун железа, вай предстательный железа вайрон мешавад, вай варам карданаш мумкин. Таксисто эҳтиёт кунед, таксисто. Таксисто вай бояд вай кунанд, ҳар як соат, 2 соат пас бояд, 10-15 минут пас раҳ барад. Ман доим вайро мегӯм, ки шумо 2 соат ҳай кардед, 10-15 минут бироед, гардед онҷо дар гири такси, пеш як такси, барое ки бояд на ин ки простатит, бояд дигар касалҳо шудан мумкин аст. Барои ҳамин баъд бисёр ҳама хатараш барои ки осложнение простатит бисёранд. Чӣ хеле ман уже гуфтам, бомбаргам, баъзе касалҳо ҳастанд, ки ҳамин осложнение дар асаб мезанад. Вақте ки дар асаб зад, ӯро табобат бисёр қин мешавад. Вай мегӯянд, значит, вай невропатолог мегӯянд, астенический, астеноневралгический синдром мегӯянд. Вай бо баъзеш то невролог, психиатр рафтанаш мумкин. Хуб, доктор, беҳтарин, раҳмат барои суханои беҳтаринат. Вазифа ва отделение, ки дар ҳамҷа шумо доред, яъне ки центри медицина шумо дар ҳамҷа аз кадом духтуро иборат аст, кадом кабинетро, чӣ намуд, яъне ки беморҳоро дар ҷои шумо муолиҷа кардан ё табобат кардан мешавад? Кадом намуди духтуро дар шумо ҳаста, гинеколог ё ки барои зубной чӣ ҳаста, ки ҳамҷа агар имконият мешид, мерафтем кабинет ба кабинет, нишон медодӣ, ки мақсад мардум то мефаҳмиданд, ҳамин намуди касалҳо дар шумо табобат ё оператсия ё ки мақсад УЗИ карда мешавад, иншоалло, агар имконият бошад, барои нарх наво, иншоалло. Чӣ мегӯям, барои суҳбатҳои хуб. Иншоалло, бачаҳо, ба диққат гӯш кунед. Ҳар як сухане, ки мақсад профессор гуфтааста, и барои худмон, барои ҷомеа, барои фарзандонмон, барои ояндаи худмон, иншоалло, фоиданок аст. Муҳтарам доктор, ҳамаи ҷои отделение шумо, центри больницаи шумо аз кадом намуд табобатҳоро мекунанд, кадом намуд духтурое доред, ки мақсад УЗИ-ву уролог, хирург, чӣ намуд касалҳоро дар ҷои шумо оператсия кардан ё ки УЗИ кардан, ё ки мақсад духтурои занона, мардона аз чиё вобаста? Мехоҳам камёра пурра карда мардума, иншоалло, оҳиста оҳиста нишон диҳем, то бифаҳмам, ки чӣ намуд касалҳо дар ҳамин табобат карда мешаванд дар ҷои доктор Зуратӣ, иншоалло. Ман чӣ хеле дар боло қайд кардам, ҷараёни асосии мо ин табобати касалҳои бефарзандӣ. Барои ҳамин инҷа мо чанд як чандта уролог дорем, ин як чандта гинеколог дорем, гинекологҳое, ки таҷрибашу калон, барое ки касалҳое, ки фарзанд намеёбанд, ҳар хел гинеколог барои табобат кардан. Ҳамон ҳолати, бахш пеши гап, ҳамон ҳолати гинеколог, савол дар зад, ки дар ҷои шумо ба қайд гирифтани занони ҳомиладор, яъне ки ҳаст. Дар ҷарам ҳаст. Модарони азиз, кадме ки бародаро, ки ҳомиладоранд, янгоҳо, апоҳо, хоҳаро, дар ҳамин ҷарам ба қайд гирифта мешавад, яъне ки пешакӣ ҳомила дар таҳти назорати гинекологи ҳамҷа мешавад, иншоалло. Метрои Котельники та адресоша монда мебинем. Худ доктор нишон ки иншоалло. Ин кабинет кабинети уролог ва кабинети гинеколог аст. Мо ина инҷа ташхиси мардон мешавад. Дар ин кабинет мо яке аз аппаратҳои пешқадам, хеле мегӯянд, ҳозиразамон, фирмаи вай Самсунг мегӯянд, яке пешқадам, тамоми намуди, значит, касалҳоро дар инҷо мо ташхис мекунем. Касалҳои терапевтиян, гинекологиян, урологиян, ҳамаи чорта намуд датчик дорад. Дигар аппарат ай чор датчик зиёд надорад. Ҳамин ҳамаш ҳастанд, сифаташ бисёр баланд аст, сифати вай нишон диҳед. Барои ҳамин инҷа ягон проблема нест. Агар саволи бо ҷона бошад, гинекологҳо дар назар дорем, яъне ки фақат занҳо ҳастанд барои модарҳо? Гинеколог мо ҳама занон, баё худшо мебинанд, мутахассисан ҳам мебинанд, ҳам худашон. Савол агар нотуг набошад, яъне врачам, медсестра нестанд? Баъзе медсестра ҳастанд, ки мебинанд ку. Духтури гинеколог. Врачам хондагӣ, яъне ки институт, чӣ мегӯянд, мединститут 7-8 сол хондагӣ, таҷрибаи калон дорем. Таҷрибаи калон дорад, дута гинеколог ба худ дорем. Мерем дарс, иншалло. Хуб, доктор, ба ғайри мақсад чизои УЗИ, ки занонҳо, мақсад дар инҷа хоҳарон мебинанд, гинеколого, яъне ки ҳамаи ташхиси занона мекунанд, бо чӣ чизо дар ҳаминҷа дида мешавад, дар ҳамин ҷои шумо, аз ҳисоби хоҳарое, ки хизматрасонӣ менамоянд барои занонҳои худмо, барои хушрӯ кардан, безеб кардан, ҳамин чизо? Ба ғарз аз гинеколог мо боз духтури косметолог дорем, ки ба воситаи вай кор мекунанд, мисол, рӯи кислота мекунанд, баъзе ҷои рӯй бошад ё дигар ҷо бошад, рушд мекунанд. Ҳамтаре ҳаст. Хушрӯ кардан, яъне хушрӯ кардан. Агар ягон кас ки вай дошта бошад, марҳамат, муроҷиат кунад, вай мекунад. Ина мебинем. Дӯстони худо, ба тарзи чи бигем, кучагӣ хидмо барои рушд кардани рӯҳо, қирмоқтир, баъзе хоҳарҳо мақсад рӯҳошу баъзе чизо доранд, ҳамвора мақсад рушд мекунанд, оператсия мекунанд, яъне ки чистка лицо не, чистка лицо намедонам, просто барои косметики, чӣ мегӯянд? Косметология. Косметология. Худованд нигаҳбон. Ҳай, бо дальше тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё духтури чашм мебарем. Марҳамат. Ин, значит, кабинети духтури чашм, ҳамаи аппаратҳо, ҳамаи таҷҳизот ҳастанд. Яъне ки барои духтури чашм ҳам духтур доред, ки мебинад? Духтури чашм доред, боз дар ҳамин дом зиндагӣ мекунад, хона. Барои бачаҳое ки чашмошон як хиран ё ки очки доранд, ё ки дард чӣ мекунанд, иншоалло, зрение пасту баланд, духтури чашм ҳаст, ки ба тамоми санъат иншоалло шуморо муолиҷа карда, мақсад бо фаҳмондадӣ метавонед. Доктор, бибинед, иншоалло. Чира нишон кунед. Иҷа че? Вай ҳуҷраи ҷарроҳӣ. Ҳуҷраи ҷарроҳӣ ҳамин аст, ҳамаи ҳамун таҷҳизот ҳастанд, инструментҳои ҳозиразамонӣ ва ина стерилизаторҳо, ина стол, лампо, ҳамаш ҳастанд. Ҳамиҷа, инамиҷа мо ҷарроҳӣ мегузаронем, ҳамаш ҳастанд. Ин кабинет, кабинети барои аппарати андрогин мегӯянд. Ин яке аппаратҳое ҳастанд, ки асоси табобати ҳамин касалҳои простатиту бефарзандӣ ҳамин аст. Ин аппарат як шаш намуд таъсир дорад: ҳам воспаление мегирад, ҳам корҳои вай тухморо нағз мекунад, ҳам иммунитета баланд мекунад, баъд мушакҳову нерву, ҳама чизе ки ҳастанд, онҳоро корошунад мекунад, рагоро вай мекунад, рагои хунгардиро корошсоз мекунад. Ман як шаш ҳафт намуд таъсир дорад ва ба бемориҳое ки дар ин муолиҷа мегиранд ва ё баъзеро бо мехозанд, ки 6 моҳ пас, 7 моҳ пас бо такрор кунад, барое ки барои таъсирш хуб аст, барое ки ин на ки простатит, баъзе корҳои мардонагиро нағз мекунад, спермограммаро нағз мекунад, баъд бемориҳо худшон нағз мекунад, барои иммунитета баланд мекунад. Ин ҳама тарафа таъсир, барои шаш намуд таъсир, ай лазер сар кардаги то магнит, электростимуляция, бисёр ина як панҷта датчик дорад: ай қафо мемонанд, ай пеш дар шикам дута, ай миён мемонанд, дар чашм мемонанд, очкиошкади, ҳама тарафа. Ин кабинети процедурный. Кабинети процедур. Дар ин ҷо мо қариб тамоми намудҳои анализҳоро мегирем. Дар ин ҷо қариб як 9000 намуди анализ мегирем. Мо ба як дута лабораторияи калонтарини Москва ҳамкорӣ мекунем. Баъзе анализҳоро инҷо мекунем, бисёртарша онҷо мефиристем. Дар давоми анализ як сутка, як рӯз бигем, бисёри анализҳоро мо ҷавобшо мегирем. Лекин баъзе анализҳо ҳастанд, ки мо бояд вайёро камтар тоқат кунем ё интизор кунем, барое ки вайё технически мегӯянд, ай тарафи техникалӣ вайё дер мешавад. Мисол бигирем, барои касалҳои простатит яке анализҳои бигем даркорӣ ин секрет ё сок предстательной железы мегӯянд, ҳамун сокша мегирем. Вай вақте вай мегирем, вай дар ҳамун чиё, зарфо мешинонанд. О, чӣ хеле вай баҳор таза мегирад, мешинонанд, вай 3 рӯз, 4 рӯз бояд барояд. Вақте ки агар ки вай уже баромад, баъд мебинад, ки микроб ҳаст ё нест. Агар ки микроб ки бошад, бояд 2 рӯзи дигар бо вай давом метиҳад. Барои чӣ? Мебинад, ки ҳамун микроб дар кадом антибиотикҳо таъсир мекунад. Барои ҳамин як где-то ай 5 то 7-8 рӯз ҳамин давом анализ. Барои як ҷавоби анализ. Ин баъзе анализҳо мегӯм, не ки основной анализҳое ки мо мегирем, як рӯз, 2 рӯз баъд тайёр мешаванд. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ҳар як сухане профессор мега, агар ки нафаҳмед, ақиб гарднем, боз ҳам гӯш кине, ки яъне барои ҷомеа, барои, боз мегӯм, фарзандҳо, барои ояндаи худмон ин дар кор мешавад. Ҳаминҷа, доктор, агар қайд кунем масъалаи нарх навои анализ, ма ӯ видеоҳои гузашта ёдтон бошад, мо анализ гуфтем, омадан анализ спордан, баъд баҳс шид, ки чун иҷа сухан гуфте, иҷа сухан, яъне ки то ҷое ки ман медонам, анализҳо ҳар нарха мешаванд, яъне бисёр аст. Аз ҳама қимати шумо, анализи шумо чӣ мешавад? Масъалаи дигар, нархномаҳоро, бародарҷоно, иншоалло, дар баъдтарак мегум ту, иншоалло, шояд доктор Муродбек гавзан ё какай Шамсин ё доктор худаш. Масалан, анализ қимати чанда мешавад? Агар дар бораи анализҳо чӣ, мисол мегирем, баъзе анализҳое ҳастанд, ки барои бефарзандӣ барои гармон мегӯянд. Оно, мисол, як анализ тоқаш қариб 4 то 5 ҳазорша мумкин аст. Лекин умуман бояд гап занам, ман фаҳмонам, ки агар вай оилаҳое, ки, мисол, бефарзанданд, пеши мо ташхис меоянд, мо вайро бояд мувофиқи стандарти ё европеӣ, ё умумиҷаҳонӣ бояд ташхис кунем. Дар мо лабораторие, ки мо вай ҳамкорӣ дорем, вайо нархҳошу қимат нестанд. Мо махсус вайро гирифтем, ки камтар барои мардум айкунем. Лекин бояд фаҳмед, ки миёна ташхиси миёнаи, мисол, одамои фарзандам меоянд, барои мардак ман мегӯям, где-то 18 000 мешавад. Инҷа ташхиси духтур, инҷа ду намуд УЗИ, хун мегирем, барои инфексион мегирем, ай секрет простат, қариб як ҳашт-даҳ перечень, ай хун мегирем, инфексион, вирус, ҳама. Барои ҳамин вай хоҳем нахоҳем мехоҳад, барое ки нархҳо дар дигар клиникҳо нисбат ба мо қариб 2-3 баробар зиёданд. Барои мисол, НСМ клиника мегӯяд, баъзе тоҷикҳои мо меранд, бечоро, баъд гашта пеш меомад. Барои ин минимали 50-60 ҳазор. Дӯстони худо, яъне гӯш кунед, шумо вақте ки 18 000 гуфт, я анализ тоқа нест 18 000. Яъне ки вақте як шахсият меояд, мехоҳад, ки бифаҳма, ки барои чӣ ман фарзанд намеёвам, ё ки фарзанд шидагия дар диюм гудакаш чуа неёфтааст як тӯли 5-6 сол, яъне общий анализ то таи 18 ҳазора меравад. Дар назар бигиред, ки дар ин мақсад тамоми анализ, общий анализ мешавад таи 18. Мумкин барои як ташхис, як анализи кровь мегирӣ, мерай, мумкин арзонтар аст. Ба он хотир я ба назар бигире, ки фақат общая, ё ки аз занона ё мардона, общий анализ. Сабабҳои ман гуфтам, сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мо бояд ҳамун сабабҳоро биёем, сабабҳоро ба як анализ ёфта намешавад. Мувофиқи стандарт ёро мо худ баровардагӣ нестем, ин стандартҳои умумиҷаҳоние. Мо мувофиқи ҳамун стандартҳо бояд инро ташхис кунем. Барои ҳамин ҳамун стандарт чанд анализ мешавад, бояд ҳамунро бинем. На ин ки, мисол бигирем, баъзе одамое ҳастанд, ки баъзе мардоне ҳастанд, ки вайда, мисол, камтар мумкин қалта, баъзеаш мумкин зиёд, барое ки чандта сабаб дорад. Ковай як хел ҳастанд, ки, мисол, муддатзодӣ вай ягон иллат доранд, вай камтар анализо дигар хеланд. Мо, мисол, вай гармоно мегӯянд, ягон чи ҳастанд, ки қиматтаранд, вода мумкин камтар қимат, баъзеш бо камтараш намегӯяд. Лекин мо бояд мувофиқи ҳамун стандарт ташхис кунем, ҳамун сабаби касалат меом, ки тавбат кунем, на ин ки як спермограмма супорим, дар ҳамун асоси як спермограмма вай одама вай тавбат карда намешавад. Ина бояд шумо фаҳмед. Ё ки касалҳои, мисол, простатит, мо хоҳем нахоҳем, духтур бояд бинад, духтур бояд дута сета анализа бояд гирад, духтур бояд ҳатман УЗИ кунад предстательный железа ра. Фаҳмидед, баъзе вақт мешавад, ки хуншам гирифтан накор. Бораи касалҳое, ки, мисол бигирем, простатит дорад, бисёраш вая бо мардишу систай, вайро бояд гармоношо гирифтан дар кор, бинем, ки ҳамун гармоно чӣ хеланд. Мисол бигирем, гармони тестостерон ки паст боша ё ки баланд боша, хайр, нормал, як паст боша, вай дигар хел табобат кардан буд. Барои ҳам қара мо бояд ки ани простатит, мо мегӯем, простатит қариб 12 намуд мешавад, лекин намудҳои асосиш ду намудан: простатите, ки мегӯянд микроб дорад, простатите, ки микроб надорад. Бо ҳастак простатит, мисол, хронический мегӯянд, ки бо вай худаш бо панҷ намуд мешавад. Мо ӯро бояд аниқ кунем, барое ки ҳар як намуди ин табобаташ дигар ҳар хелай. Ин стандарт надорад, ки, мисол, ҳама простатит як табобат, як дуруш кунем. Ҳар намуда, барои ҳамин ташхис ҳами хеле. Баъзе касалҳо ҳастанд, ки, мисол, мебиёнд, он анализ бисёр дар кор нест, УЗИ карди, диди, як се анализ мегири, ва дигар хеле касалҳои терапевтический, мисол. Барои ҳамин ҳамаеро мо буфаҳмем. Ё, мисол, касали варикоцеле, барои касали варикоцеле ва ҷарроҳӣ кардан мо бояд анализ хун ҳамаша бигирем. Мисол бигирем, гепатит мегӯянд, сифилис, ВИЧ, общий хун, хун ё ҳамаш бояд боша. Набоша, вай бояд нагири, операция мумкин нест. Барои ҳамин ин ҳама қоидаҳоро мо бояд риоя кунем. Иншоалло. Дӯстони азиз, ман, Аллоҳ шоҳида, ки хеле хурсанд мешавам, ки пеш барои як больница рафтан ва ким гуҷоро мерафтем, пеши ырыс сад гап чапл мекард, чурка пурка, хулоса, пас назанем ырысорам. Алҳамдулилло, ки бародаро тамоми, яъне ки аз кафеву аз больница ҳову аз ҷоҳои беҳтарин ошхонаҳу ресторанҳо сар кардагӣ, мардими мусалмони худ, хусусан мардими сарбаланди Тоҷикистон, уже пеш рафта истоданд. Яъне ки ҳама вақт ҳаракат кунем, сарҷамъ бошем. Бахилия дур кунем, дастгирӣ ҳамдигар кунем, иншаалло. То ҳамчунин профессорҳо ки ҳастанд, қадри ёро донистан дар кор. Чӣ профессорай, чӣ мулоҳай, чӣ қориай, чӣ мақсад таксистай, чӣ корагаре ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарбӣ дастгирӣ ҳамдигар мекунем, бояд қадри ёро донистан дар кор. Аз даст мераванд, худо омшона дуруст кунад, баъд ба қадри ё мерасем, ки дерта мешаванд. Ба он хотир боз мегӯм, шегиронаи тенҷи ободӣ кардан дар кор. Дастши бо, иншоалло, ҳоҷиҷон нишон дидем. Баъд, дӯстони азиз, хоҳарое ҳастанд иҷа, барои як модаро, барои капель мондан метунед биёед ҳамҷа капель моне, ё ки масалан ҳамин хизматрасонӣ дар ҳамин больницарам ҳаст ба сатҳи аъло. Агар биён, як капель бимона, бирава, одам чанд сум мегирад ҳамҷа? Ҳамин дар бораи капель мудан мегӯем. Ҳамин капель мудан дар ҷое ки бирад, мисол гирем, бояд фаҳмем, ки нархи ҳамин як уколе ки внутримышечно мекунанд ку, а 150, 200 сум дар ягон кам нест. Дар аги клиникҳои пасша мегӯем, мисол, баъзи 300 сум. Вақте ки дар инҷа укол мекунанд, 500 средний да. Вақте ки дар инҷа дар вай капельница мемонанд, инҷа вақте бисёр мегирад, барам қара ай 800 боло мешавад. Яъне капель мондан 800 рубл, укол кардан мақсад дар Укол 200. 200 рубл, агар ки уколи внутренний канал. Баъзе вақт мешавад, ки мо мисол як капельница сета мемонем. Вай где-то ҳазорро мехел мешавад, да. Мақсад ҳамин саволое ҳастанд, ки дар сарои баъзеҳо меоянд. Мо қариб 90 000 подписчик дорем ё зиёдтарам. Яъне ки саволои ҳама чӣ барои чӣ мегуфт айдарни ё ҳама рафкашон шуморо битем, ки ҳамин саволоро наши оҳ иш чӣ шува. Кабинети невропатолог ва терапевт. Дар ин ҷо ду та мутахассис қабул мекунанд, терапевт ва духтури невропатолог. Духтурои бо таҷриба, ҳар ду духтуро тоҷиканд, таҷрибаи калон доранд, ҳам дар Тоҷикистон кор кардаги, ҳам дар Россия кор кардаги, ҳозир дар инҷо кор мекунанд. Барои ҳамин касалое ки, мисол гирем, неврологический, невропатологический, асабшинос, терапевтический ҳозир бисёр шудагӣ. Барои ҳамин инҳоро мо дар инҷо ташхис мекунем, анализ мегирем, унҷо кардиограмма, дута намуд кардиограмма дорем. Хай, баъзе анализҳое ки дар кор анҷом мегиранд, баъзешо мефиристем ва ё ҳаматарафа ино ташхис карда. Баъд дар инҷа мутахассисҳои мо бисёр вай мекунанд, хатна мекунанд, барое ки одамое ки оилаҳое ки, значит, фарзандошро хатна мекунанд, ҳозир бисёр шудагӣ, муроҷиат мекунанд. Инҷа мо махсус аппарат дорем, мебиям. Ба лазер? Лазер мекунем, як давоми ҳамун кор як 5 минут меравад. Чанд сум хатна кардан, яъне дар инҷа ба тамоми чӣ мегӯянд, сифату тозагиш? Значит, мувофиқи чӣ хел мегӯянд, мувофиқи вай бигирем, аз 6 то 8 ҳазор. 6 то 8 ҳазор. Бачаҳое ки мақсад дар инҷа фарзандоту мақсад уҷа бача кардан, таваллуд ёфте, дори бачаҳо, намедоне ки ҷо хатна кардан дар кор, яъне ки ҷои доктор Зиёрачон, иншоаллоҳ, духтурои беҳтарин дорад, хирургҳои хуб дорад. Метавонед ҳамҷа биёед, бачаҳотонро мақсад хатна карда, яъне ки дастшонро ҳалол кунед, гуфтиам гапи кучагӣ. Ай нархшо ай 6 то 8 ҳазор ай. Баъд, доктор, як савол дига, ки яъне ки ҳоз шумо гуфтед, терапевт дорем, хирург дорем, мо худо накарда ки ягон чӣ шад, на вызов меравам, барои ки саволҳо шояд бишаванд, яъне файрод. Не, мо касалҳо бисёр ҷамъ мебарем, мо на вызов ҳозир вай намерем, ҳозир пока, ҳозир бигем, шароит надорем ҳозир. Шароити рафтан ба хонаҳоро? Шароит надорем, лекин оянда план дорем. Духтури хатна ба хонаҳоро меравад? Духтури хатна ба хонаҳоро меравад, агар дар кор шуне, ки мо бисёртар дар барои чӣ дар инҷо мекунем? Барое ки мо дар ҳамун ҳуҷраи ҷарроҳӣ, чӣ мегӯянд, ӯ тоза. Мисол бигирем, ман худам ҳамин вақте муқоиса кардам, он фарзандои кӯдакое ки дар хона мекунанд, иное ки дар инҷо мекунанд, байни ҳамиён муқоиса кардам, ҳамун осложнениш дар унҷо бисёртаракай, варам мекунанд, чил мекунанд, унҷо бисёртаракай хона. Инҷа ҷои тозаай, ҳама ҷо асептика мегӯяд. Барои ҳамин мо бисёртар вай мекунем ки ҳамҷо кунем. Ин қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Ини номер, рақами телефони мо дар вай мемонад, дар сайта буд. Вақте шумо занг мезанед, баъзе вақт мешавад, ки инҷо банд аст. Мисол мегирем, як як бора мешавад, ки се кас, чор кас занг мезананд, баъд телефон банд, баъзе вақт одамо хафа мешаванд. Хай, ин як ман таърихи ё анъанаи тоҷикоро медонам, ба таҷрибаи худам, як бор занг зад ки нагирид, вақт қаҳрш менад. Барам қараб метавонед 10 минута, ним соат пас бо сар занг занед, як соат пас занед, хулишна синаро ҷавоб метиҳанд. Барои нашавед. Барои ин ҳамин доим ягон кас шидагия, ё Муҳаммада, ё дигар кас ҷавоб медиҳанд телефон. Хуб, доктор, раҳмати Худо барои сухани хубат. Иншоалло, шумо айдини кортон шед. Доктора ҷавоб додем, пештар биёда, ака, ман гап занам. Акай Муҳаммад, дӯстони худо, иҷа ду телефон мондагия, ҳаракат мекунанд, ки ҷавоб ган, иншоалло. Аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам, ки вақте занг заде, занят боша, яъне се чор кас звонок мешавад, боло да боло, 20 минут, 10 минут, яъне ки имконият боша, камтар бести баъдтарак занг занед. Ҳолате ки занг мезанед, хоҳиш мекунам, бисёр ждать на. Мақсад чи не, ҳама иҷоту нақл накунед: «Ака, доктор ҳаст, ман вақтам ҳамин хел, ам хеле касалам, қабулам ки запись мени, запись қати мебиёред». Кадмет ки омаде, хоҳиш мекунам, уҷа бахил аст, одобу ахлоқи мусалмонӣ, хусусан тоҷикия, яъне ки чикор кунед, риоя кунед. Иҷа дигар, яъне ки дигар миллатҳоро меяд, то ки наханданд. Баъд ҳаминҷа меем, ки ҳамун форма, курка, ҷои баровардани либосро кашор кунӣ, яъне ҳамаи чиз қонун, қоида. Больница ҳай, больницаи бо чӣ мекунам, сифати аъло соз кардагия. Масъалаи нарх наворо нагуфтем, дӯстони азиз. Пештар валан биё, ки овозам рава. Нарх наво, дӯстони меҳрубон, УЗИш, УЗИ, яъне барои модарон, хоҳаро, акаву додаро, бузако, аз 1000 сум сар мешавад, зури зуриш то 3500. УЗИ кардан, яъне ки ҳамон вуҷуди инсонията. Масъалаи агар қабули духтурҳо бугӯй, дӯстони меҳрубон, 1000 сум, 1500, хай, вобаста ба ҳамун касалтун, бемортун. Агар ки профессор худаш қабул кунад, шояд 2 то 2500, шояд ё ки зур зур то се, яъне вобаста ба ҳамун касалтон, то чанд қад шумо суҳбат мекунад, шуморо масалан ташхис мекунад, як лёгкий мегӯянд. Ба ҳамон хотир нарх навошон қимат нестай. Адресош дар рӯи экрананд. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки мо мусалмонем, ҳаракат кардем барои тоҷикои худмон, ҳами реклама накунем. Шумо чӣ мекунанд, ҳамун дуои нек ва лайк ва поделиться ҳами видеоро, ки то мардуми мусалмони худмон, то мардуми тоҷики худмон ҳами видеоро бибинанд. Худованд нигаҳбонту боша, акай Муҳаммадҷон, саломат боша, акай Шамсҷон. Хай, дӯстони меҳрубон, ҳар як чиз буд, ба хотири Худо. Видео, медонам, дурозай, аммо фоиданок. Ман ҳаракат мекунам, ки ҳамия дига дар эфиро, эфир подключать кунам, то ки мардум буфаҳманд, буфаҳманд, буфаҳманд. Яъне як ҳафта, шояд як моҳ ҳамиамон эфир подключать кунам баъди баромаданаш. Боз Худо нигаҳдор. Худованд аҳ касал наше, исинат бе кадми бемор шиде. Ина номеро дар рӯи экран. Интизор ши, ай соати 9 саҳар то 9 шава. Ними шава занг назани, телефона набардошт, ихе. 9 саҳар то 9 шава. Ман видеора шояд бегай бимонам, аммо ихёл мекунем, иншалло, ки тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё доктори чашм мебарем. Профессор Кадиров Зевачо Абдуллаевич. Қабулгоҳ. Дар ин ҷо доим администратор мешинад. Метро ки бурмадӣ, тарафи выходи се, чор меёй, айдарни метро шаш, ҳафт, мақсад то ҳафта нишон додаги, ай се то ҳафта, Сосновая улица, инам тараф болои меше, рост ба ҳамин пеши чия мери, пеши доктора. Яъне ки айдарни метро ки бурмадӣ, ай сини центр ки омадӣ, сини куни чӣ меброи, тарафи ақиби метро мегардӣ, ай се то ҳафта знак нишон додагай, омаде, рост тарафи ина, чорум ход, Сосновая улица мега, ҳам тараф меброи, рост омадан мегирӣ. Боз дальше нишон медиҳем. Нами чорум ходи метро Котельники ки буромаде, ҳам хел ме мардум қаторан. Хай, агар бегаҳ омаде, рӯзша намедонам. Хай, ман бегаҳ съёмка кардастам. Иншаалло мекунем, та рост миёи, бародари азиз, ҳамаша ҳозир нишон медиҳем, яъне ки то пеши доктора, ки яъне ки чӣ хел аст, истироҳ аст. Ина мардум хай дар автобус мешинанд, баъди кор ҳар шаҳр мераванд, аллоҳу аълам куҷо. Бахшиш, ки акову модарону додароне ки тамошо мекунӣ, яъне телефон ба ака, мо ҳам деҳқонием. Дӯстони азиз, уна метрои Котельники, рост ки бурмадаям, чорум ходаш, рост ҳами хел меои, дасти чап унаҳа доми калуна ки дидӣ, дасти чап, рост ҳамиси баровар. Ина иҷа бо до пицца навистаги, ҳами хел хулоса рафтан мегирам. Доми калун дар пушти ҳамаяй. Ҳозир, иншоалло, дальше нишонту метем. Азиз, ҳамун чиз хеле ки нишон додем, ҳоам доми баланд, яъне ки то охир шаман омадам. Аз он метро ки бурмадӣ, чорум ход, Сосновский улица, ҳамиса бурмадим, на доми калуна нишон дода истодам. Ба ҳамин раҳи калун рост омадан мегирем, меоем, меои, дӯстони азиз, ин ҳами дом ай пешту мебироя, доми калун, яъне ки Пеши ҷои пешинаи профессор, уҷои профессор иҷа нест, ҳами дома аз ӯ параш ҷо гирифтагиай. Ина иҷа ремон рафтааст. Дӯстон, агар кадмед омаде, кадмед пиёда боша, ина ба танатана инҷа лес мешава, яъне ҷангал мешава. Ва ина хел пиёда мере, ҳамта оз бо ус нишонтон метим. Ай ӯ параи ҳами дом мегзаре, ҷои доктор мешава. Агар ба мошин бире, ина ҳамита мере, ҳами доми калоне ки десуде, аз тарафи ӯ параш мере, аз ҳами доми калоне бигем, дӯстони азиз, аз ӯ тарафа шашум подъезд. Ҳоз бо нишонтон метим ҳама. Худо нигаҳдор, дастгирӣ, пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин вақте ки ҳам дома гуфтам, нишон метем. Инҷа Додо клиника меган, иҷа нест. Ҳаму ҷои профессор Дуо клиника, дурустараш ҷои профессор иҷа нест. Ҳамин ба ҳамин дома гуфтам ку, аз ӯ тарафш мерем, ҳозир нишонтон метем. Хаякиҷаш тез, дӯстони азиз, ҳами дома аз и параш омадем. Ина ҷангал, ина мардум рафта омада истодиян. Ина улица Строителей 5, улица Строителей 5 мешава. Дӯстон, ҳозир я нишонтон метем. Строителей 5, подъезд 7 до 12, а ин неста. Ана и улица Строителей 5, ина аз амҷа аптека, ина ҳам дами аптек медоред, дӯстони азиз. Ина подъезд 1 то 6 меша, ина дами шашумаш медоред. Ина, дӯстони меҳрубон, ҳамаша ина нишон додам. Хиёл мекунам, ки ба ҳамара уже фаҳмошед. Ина аптека, медицинский центр, ина сева хурду хӯрок медрош, ҷои хоби пеши профессор, гапчап ҳам гап. Ина, дӯстон, бале, бо ҳам корбор, бо ҳам гапчап. Ин ҳам тамидрои бахил махил, врач прач шурӯ. Ассалому алайкум, духтар пухтар азиз, меои неҷа бахила чуро ҳаминҷа бахила коро мегирӣ ба одобона. Хушрӯ хулам шиштагӣ, бо аптек дорану гапчапави. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳбонту боша. Дӯстон, ман ҳамаша аввал раҳу рӯи ҳамин больница ра нишон метиҳем, ҳамаша мемонам, маскама бандам, ки дар больница ем. Хеле ки мақсад пештара нишон дода будем, тӯли 5 моҳ, 6 моҳ пеш ҷои акай Зиёратшора съёмка карда будем, дар адрес пешакиш буд. Ин адреси пешакиш ҳозираша бигем, дар рӯи экран мемонем, иншаалло. Боз мерем оҳиста ба кабинети акай Зиёратшора, баъд оҳиста оҳиста, иншаалло, нишон метиҳад ҷои регистратура шу. Ина боз звонок каби дурмада баро пай қадам рафтем пеши акай Зиёратшора мерем. Инаи кабинетошон аст. Хуб, дӯстони азиз, кабинет. Аппарат, кухня, хулоса, операционный. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медорем кабинети профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич, профессор, уролог, эндокринолог, хирург, онколог, заведующий. Хулоса, ҳамхел чап чап беҳад ососта. Доктор, мумкин аст? Салому алайкум. Алайкум ассалом. Хуб, дӯстони азиз, доктор Зиёратшо, профессор, бишинед. Инаи шогирд акам Роде, ки ҳама вақт дар хизмати, алҳамдулилло. Мо рости як салом карда будем, саломи бо барои шумо, дӯстони меҳрубон. Хуб аст, дӯстони меҳрубон, доктор Зиёратшо, ки мо тӯли зиёд, алҳамдулилло, як сол мешиносемаш. Съёмка и аввали мо дар адреси гузаштагишон буд, алҳамдулилло, съёмка карда будем. Доктор ҳамаша гап зад буд, камакак як дом иса бигем омадагиай. Ҳозир доктор гап мезанам масъалаи кору користунша, баъзе саволош метем, иншоалло. Хиша шинос мекунам барои обуначиое, ки нав да ман бигем подписаться кардагиян ё аккаунт додарое, ки мақсад бо тамошо менам, ба атарак бидонем. Яъне ки хоҳиш мекунам аз ҳар як адим шумо ба диққат гӯш кунед, ки пагар рӯз омада ҷои доктор. Доктор як аз беҳтарин шахсҳо ва бигем одамои чӣ хел бигӯм, хизматкардаи Тоҷикистон ва Россия ҳастанд. Доктор Абуда, салому алайкум. Алайкум, акай Зиёратшо доктор. Хоҳиш мекунем, бародаро, ба диққат шуморо гӯш кунанд. Вазифаи шумо дар ҳаминҷа дар хизмат кардани мардум аз ҳисоби медицина камтар мефаҳмам, маълумот медодӣ, ки то фаҳмондадӣ ва оянда ки биёянд, дар хизмати ҳамаё бошед, иншалло. Салому алайкум, ҳамдиёрони азиз. Ҷараёни асосии ин маркази ташхиси мо ташхиси ва табобати касалҳои бенасл, ҳам занон, ҳам мардон, касалҳои простатит, касалҳои гурда, касалҳои хечак ва касалҳои санги гурдаву хечаки дигарро мебошанд. Дар солҳои дар ин сол, имсол ва соли гузашта мо ба маркази мо бисёр оилаҳое, ки фарзанд намебиёянд, ҳамоно вай кардан, муроҷиат карданд. Ва бояд қайд кард, ки баъзе оилаҳое ҳастанд, ки 6-8 сол то 10 сола дар дигар касалхонаҳо гирем, дар дигар духтурҳо табобат карданд ва мутаассифона дар байни инҳо баъзе мардҳое ҳастанд, ки бояд тамоман фарзанд намеёбанд, не ки духтурҳо, табибо ҳаминҳоро бароё нагуфтанд. Инам як чӣ хел кори хай, кори хуб нест, кори нағз нест. Барои ҳамин яке аз сабабҳо, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки ҳамон оилаҳое, ки ба пеши мо меоянд, мо бояд фаҳмем, ки ҳамонҳо фарзанд меёбанд ё намеёбанд. Агар фарзанд ёбанд, мо ба ёро ягон муроҷиат муолиҷа мекунем. Агар ба шарти бинем, ки ягон илоҷ надоранд, моро ба ёро хабар кунем, ки дигар ба дигар табибҳо муроҷиат накунанд ё ки ягон роҳи дигарро, ки чӣ хел ягон фарзанд калон кунанд ё ягон роҳи донорӣ мегӯянд, вайро кунанд ё ки дигар корош кунанд. Имсол қариб ҳашта беморе ба мо муроҷиат кард дар ҳамин сол худаш, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд. Баъзе вақт мешавад, ки найчаҳое, ки оби мардӣ мебарояд, ҳамоно нестанд, модарзодӣ. Ҳамин ҳам баъзе духтурои мо пинҳон мекунанд ё ки намефаҳманд. 6 сол, 5 сол, 8 сол ин касалро бекор табобат мекунанд. Ин фоида надорад, ино фарзанд намеёбанд. Ино мумкин ки сунъӣ кардан, мумкин ки вообще наёбанд. Барои ҳамин инора ҳаматарафа ташхис кардан накун. Солҳои ахир касалҳои простатит мегӯянд, касалҳои музики ғадуди зери хешак мегӯянд, мардҳода бисёр шудааст. Инҳо, ин касал, инам барои ба осложнение мегӯянд ё ки акс мегӯянд, бисёр мебиёрад. Яке аз осложнение ин ҳамун вай кардан, вайрон кардани сифати сперма мешавад. Барои ҳамин ин касалҳоро ҳаматарафа ташхис ва муроҷиат кардан. Ва ғайр аз ин, яке аз касалҳои, мисол бигирем, бисёр паҳншуда ин варикоцеле аст. Варикоцеле ҳам қариб дар 15 фоизи мардҳои ҷавон вай муайян мешавад. Инам яке аз сабабҳои бефарзандӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин ино ягона роҳи ин касалҳо ин ҷарроҳия. Ҷарроҳӣ мушкил нест. Ҷарроҳӣ где-то тақрибан як 20 минут давом мекунад. Вай ба наркози, чӣ хел бигӯям, наркози местный мегӯянд, бе наркози общий. Ҳамун ҷое, ки ҷарроҳӣ мекунем, ҳамунҷаро укол мекунем. Ба мавзӯи қишлоқӣ мегирем, ба воситаи укол. Ба воситаи укол мо қатъи касал гап мезанем. Баъд як 15-20 ҷарроҳӣ тамом мешавад, баъд як где-то як соат хоб мекунад, хеста меравад. Беҳтарин, доктор. Яъне ки акай Муродбек ам тӯли чанд сол мешиносем, алҳамдулилло, медонем, ки аз беҳтарин докторо уролог. Ки дар шӯъбаи шумо вазифаи акай Муродбек чи аст, агар? Вазифаи Муродбек ин ҳамчун як мутахассис геп уролог, барое ки ман як худум тоқа ҳамаи касалоро дида, ташхис карда, табобат карда наметавонам. Барои ҳамин мо чанд касем. Яке аз ҳамун ге мутахассисои пешраи мо, шогирди мо Муродбек аст. Беҳтарин, доктор. Агар ки имконият боша, яке аз камтар, агар чӣ мегӯянд, кӯтоҳ карда, дар инҷо кӯтоҳ карда инҷа мефаҳмондед, то мардум мо масалан ҳисоби простатит беморӣ аст, иншоалло, дар ин ҳаракат мо хубтар нарса мефаҳмем, иншоалло. Яке аз ҷараёнҳои мо ин ташхис ва табобати касалии санги гурда, санги гурда, хечек. Бисёр вақт мешавад, ки санги гурда поён фуромада, ба воситаи найча мебирояд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки санг чанд намуд размер дорад. Ин бисёр, барои чӣ ман ина мегӯм? Ин барое ки баъзе сангҳое мешаванд, ки мисол 4 миллиметр, 5 миллиметр, 7 то 8, 9 тараф. Мо ҳаминҳоро метавонем, ки бевоситаи ягон табобат лазер инҳоро мо худ табобат карда, инҳоро бурорем. Баъзе вақт мешавад, ки ино дар касалхонаҳо меғалтанд, санги майдан бошанд, фиреб карда, оператсия кардан, ҷарроҳӣ карданшон, лазер карда лазер мекунанд. Барои ҳамин мо инҳоро ҳамаш ташхис карда, мувофиқи ҳамун размери ҳамун баъд баъзе вақт мешавад, ки инҳоро дар касалхонаҳо худ ҷарроҳӣ мекунем. Яке аз ҷарроҳиҳои асосии мо ин ташхис ва табобати оилаҳои бесфарзанд, бесплодие мегӯянд ба русӣ. Вот, ну, дар бораи сабабҳои бефарзандӣ мо дар ӯ ҷараёнҳои пеш гуфта будем. Лекин камтар бояд ман камтар қайд кунам, ки Сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мисол бигирем, касалҳои эндокринологӣ, варикоцеле, касалҳои воспаление ё ки варам мегӯянд, ягон травма шуданаш мумкин, вот, касалҳои инфексионӣ шуданаш мумкин. Баъзе вақт мешавад, ки ягон опухоли тухмо мешаванд. Ино ҳама ҳамин бар бефарзандӣ оварда мерасад. Ин дар бораи мардако ман мепурсам, занакора дигар гинеколого мебинанд. Яке аз сабабҳои бефарзандӣ ин простатит аст, ин варами ғадуди зери хечак. Ин яке аз касалҳои паҳншаванда ва дар байни ҷавонон, мардони ёш мебошад. Сабабҳои ин касал бисёранд, лекин як осложнение бисёр метиҳад простатит. Мисол мегирем, баъзе беморҳое ҳастанд, ки як умр дар шикоят мекунанд: пешоб тез тез меравад, месӯзад, корҳои мардӣ суст мешавад, баъд бефарзандӣ шуданаш мумкин аст, барое ки ин дар сперма таъсир мекунад. Ба ғайр аз простатит, яке аз ҷараёнҳои он ин касали варикоцеле мебошад. Варикоцеле тақрибан дар 15-20 фоизи мардони ҷавон вай вомехӯрад. Варикоцеле чанд намуд мешавад, дар инҷо ҳастак. Ина мисол гирем, анамин норма. Дар норма ҳамун температура тухм 33 градуса. Вақте ки, значит, варикоцеле пайдо шуд, ҳамин температура зиёд шудан мегирад, 35, 37. Дар ҳамин баланд шудани температура фаъолияти тухмдон суст мешавад, то есть дар тухмдон сперматозоидҳо пайдо мешавад. Барои ҳамин суст мешавад, баъд сперматозоид суст мешавад, ин барои бефарзандӣ овардан ҳамин мумкин аст. Барои ҳамин ин касалҳо дар мо бисёранд. Ягона роҳи табобат ин ҷарроҳӣ аст. Мо дар ҳамин ҷо худамон ҷо операционный дорем. Инора ба уколе, ки дар ҳамон ҷое ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷо местный обезболивающий мекунанд, ба воситаи ҳамон ин мо инора ҷарроҳӣ мекунем. Ҷарроҳӣ тақрибан як 20 дақиқа давом мекунад ва бемор баъди где-то ним соат ё як соат мо вай ҷавоб почакашона меравад. Профессор, як саволе, ки ҳозир бигем, дар тамоми кӯчаи ҳамин Тоҷикистону Россия паҳншудагӣ масъала ҳамин простатити ҷавоно, яъне ки баъзеёш, агар ки бигем, открыто бигем, хобухезшу сус мешавад ё ки мақсад ҳамин касал дар тамоми, хусусан ҷавоно, ки даже 18, 20 то 25 ё ки бахай болотар, ҳамин хела бисёр шудаги. Ва баъзе доруҳое, ки мақсад як Туркия бинем, чо бурмадан, мази, крем, ҳамин хелиё, ҳамин сабаби пайдоишиш чия? Табобати асосӣ ҳамин чие, ки ба ҷавоно ба ҳамаи сатҳ кунанд? Мақсад, ҳамун чӣ мегӯянд, дарав мегиранд, истифода мебаранд, шумо бо дигар ҷоҳошро зарар накунанд. Ҳамин як фаҳмондадӣ мекунанд, иншоалло хуб мешид. Значит, сабаби асосии пайдоиши простатит чанд намуд аст, лекин сабаби асосӣ ин инфексия аст, микроб. Вақте ки ҷавонро дар ҷои хунукӣ бисёр кор мекунанд, шамол метиҳанд, ҳамон инфексия ё микроби мегӯянд, дар бадани одам вай вуҷуд дорад, дар гулӯшай, дар бинишай, дар шишкамшай. Ҳамон оста авҷ мегирад, мерад ба предстательный железаро мерасад, вай воспаление мекунад. Вай дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳамон ҳолате мешавад, ки, мисол бигирем, организм иммунитеташ суст бошад, инфексия, ҳамон микроб авҷ мегирад. Ё ки, мисол бигирем, одам тез тез шамол метиҳад, ё ки ягон ҷои хунукида кор мекунад, ё ки, значит, баъзе вақт мешавад, ки одам чанд моҳ, чанд сол ба занак намерасад, и застой мегӯянд. Инам як сабабҳое. То есть сабабҳош бисёранд. Ну, на хароб шудани вай асаб, инам вай ба простатит оварданаш мумкин аст, то есть касала авҷ доданаш мумкин аст. Барои ҳамин ҷо ки, мисол гирем, одам агар дар ҷо бисёр шинад, вақте бисёр мешинад, хунгардии ҳамун, чӣ хеле мегӯянд, гидроатрофия, ҳамун предстательный железа суст мешавад, застой мешавад. Застой ки шид, значит, хунгардии ҳамун железа, вай предстательный железа вайрон мешавад, вай варам карданаш мумкин. Таксисто эҳтиёт кунед, таксисто. Таксисто вай бояд вай кунанд, ҳар як соат, 2 соат пас бояд, 10-15 минут пас раҳ барад. Ман доим вайро мегӯм, ки шумо 2 соат ҳай кардед, 10-15 минут бироед, гардед онҷо дар гири такси, пеш як, барое ки бояд на ин ки простатит, бояд дигар касалҳо шуданаш мумкин аст. Барои ҳамин бояд бисёр ҳама хатараш бармеяд, ки осложнениҳои простатит бисёранд. Чӣ хеле ман уже гуфтам, бомбаргам, баъзе касалҳое ҳастанд, ки ҳамин осложнение дар асаб мезанад. Вақте ки дар асаб зад, ӯро табобат бисёр қиин мешавад. Вай мегӯянд, значит, вай Невропатолог мегӯянд, астенический, астеноневралгический синдром мегӯянд. Вай бо баъзеш то невролог, психиатр рафтанаш мумкин. Хуб, доктор, беҳтарин, раҳмат барои суханои беҳтаринат. Вазифа ва отделение, ки дар ҳамҷа шумо доред, яъне ки центри медицина шумо дар ҳамҷа аз кадом духтуро иборат аст, кадом кабинетро, чӣ намуд, яъне ки беморҳоро дар ҷои шумо муолиҷа кардан ё табобат кардан мешавад, кадом намуди духтуро дар шумо ҳаст, гинеколог ё ки барои зубной чӣ ҳаст, ки ҳамҷа агар имконият мешид, мерафтем кабинет ба кабинет, нишон медодӣ, ки мақсад мардум то мефаҳмиданд, ҳамин намуди касало дар шумо табобат ё оператсия ё ки мақсад УЗИ карда мешавад, иншоалло, агар имконият бошад, барои нарх наво, иншоалло. Чӣ мегӯям, барои суҳбатҳои хуб. Иншоалло, бачаҳо, ба диққат гӯш кунед. Ҳар як сухане, ки мақсад профессор гуфтааста, и барои худмон, барои ҷомеа, барои фарзандонмон, барои ояндаи худмон, иншоалло, фоиданок аст. Муҳтарам доктор, ҳамаи ҷои отделение шумо, центри больницаи шумо аз кадом намуд табобатҳоро мекунанд, кадом намуд духтурое доред, ки мақсад УЗИву уролог, хирург, чӣ намуд касалоро дар ҷои шумо оператсия кардан ё ки УЗИ кардан, ё ки мақсад духтурои занона, мардона, аз чиё вобаста? Мехоҳам камёра пурра карда мардума, иншоалло, оҳиста оҳиста нишон диҳем, то бифаҳмам, ки чӣ намуд касало дар ҳамин табобат карда мешаванд дар ҷои доктор Зуратӣ, иншоалло. Ман чӣ хел дар боло қайд кардам, ҷараёни асосии мо ин табобати касалҳои бефарзандӣ. Барои ҳамин инҷа мо як чандта уролог дорем, ин як чандта гинеколог дорем, гинекологҳое, ки таҷрибаашо калон аст, барое ки касалҳое, ки фарзанд намеёбанд, ҳар хел гинеколог барои табобат кардан. Ҳамон ҳолати, бахш пеши гап, ҳамон ҳолати гинеколог, савол дар ки дар ҷои шумо ба қайд гирифтани занони ҳомиладор, яъне ки ҳаст. Дар ҷара ҳаст. Модарони азиз, кадме ки бародаро, ки ҳомиладоранд, янгоҳо, апоҳо, хоҳаро, дар ҳамин ҷарам ба қайд гирифта мешавад, яъне ки пешакии ҳомила дар таҳти назорати гинекологи ҳамҷа мешавад, иншоалло. Метрои Котельники та адресоша монда мебинем. Худ доктор нишон ки ала, иншоалло. Ин кабинет кабинети уролог ва кабинети гинеколог аст. Мо ина инҷа ташхис мардон занон мешавад. Дар ин кабинет мо яке аз аппаратҳои пешқадам, хеле мегӯянд, ҳозиразамон, фирмаи вай Самсунг мегӯянд, яке пешқадам, тамоми намуди, значит, касалҳоро дар инҷо мо ташхис мекунем. Касалҳои терапевтиян, гинекологиян, урологиян, ҳамаи чорта намуд датчик дорад. Дигар аппарат ай чор датчик зиёд надорад. Ҳамин ҳамаш ҳастанд, сифаташ бисёр баланд аст, сифати ва нишон диҳед. Барои ҳамин инҷа ягон проблема нест. Агар саволи бо ҷона бошад, гинекологҳо дар назар дорем, яъне ки фақат занҳо ҳастанд барои модарҳо? Гинеколог мо ҳама занон, барои худшон мебинанд, мутахассисан ҳам мебинанд, ҳам худашон. Савол агар нотуғ набошад, яъне врачам, медсестра нестан? Баъзе медсестра ҳастанд, ки мебинанд ку. Духтури гинеколог. Врачам хондагӣ, яъне ки институт, чӣ мегӯянд, мединститут 7-8 сол хондагӣ, таҷрибаи калон дорад. Таҷрибаи калон дорад, дута гинеколог ба худ дорем. Мерем дарс, иншоалло. Хуб, доктор, ба ғайри мақсад чизои УЗИ, ки занонҳо, мақсад дар инҷа хоҳарон мебинанд, гинеколого, яъне ки ҳамаи ташхиси занона мекунанд, бо чӣ чизо дар ҳаминҷа дида мешавад, дар ҳамин ҷои шумо, аз ҳисоби хоҳарое, ки хизматрасонӣ менамоянд барои занҳои худмо, барои хушрӯ кардан, безеб кардан, ҳамин чизо? Ба ғайр аз гинеколого мо боз духтури косметолог дорем, ки ба воситаи вай кор мекунанд, мисол, ролик сатар мекунанд, баъзе ҷои рӯй бошад ё дигар ҷо бошад, рушд мекунанд. Ҳамтаре ҳаст. Агар ягон кас ки вай дошта бошад, марҳамат, муроҷиат кунад, вай мекунад. Дӯстони худо, ба тарзи чи бигем, кучагӣ хидмо барои рушд кардани рӯҳо, қирмоқтир, баъзе хоҳаро рӯҳошу баъзе чизо доранд, ҳаморо масалан рушд мекунанд, оператсия мекунанд, яъне ки чистка лицо не, чистка лицо намедонам, просто барои косметики, чӣ мегӯянд? Косметология. Косметология. Худованд нигаҳбон. Ҳай, бо дальше тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё духтури чашм мебарем. Марҳамат. Ин, значит, кабинети духтури чашм, ҳамаи аппаратҳо, ҳамаи таҷҳизот ҳастанд. Яъне ки барои духтури чашм ҳам духтур доред, ки мебинад? Духтури чашм дорем, боз дар ҳамин дом зиндагӣ мекунад, хона. Барои бачаҳое, ки чашмошон як хиран ё ки очки доранд, ё ки дард мекунанд, иншоалло, зрение пасту баланд, духтури чашм ҳаст, ки ба тамоми санъат, иншоалло, шуморо муолиҷа карда, мақсад бо фаҳмондадӣ метавонед. Доктор, бибинед. Чира нишон дидӣ? Вай ҳуҷраи ҷарроҳӣ, ҳуҷраи ҷарроҳӣ ҳамин аст. Ҳамаи ҳамун таҷҳизотҳо ҳастанд, инструментҳои ҳозиразамонӣ ва стерилизаторҳо, ина стол, лампо, ҳамаш ҳастанд. Инҷа, инҷа мо ҷарроҳӣ мегузаронем, ҳамаш ҳастанд. Ин кабинет, кабинети барои аппарати Андрогин мегӯянд. Ин яке аппаратҳое ҳастанд, ки асоси табобати ҳамин касалҳои простатиту бефарзандӣ ҳамин аст. Ин аппарат як шаш намуд таъсир дорад: ҳам воспаление мегирад, ҳам корҳои вай тухморо нағз мекунад, ҳам иммунитета баланд мекунад, баъд мушакҳову нерву, ҳама чизе ки ҳастанд, онҳоро корошунан мекунад, рагора вай мекунад, рагои хунгардиро корошсоз мекунад. Ман як шаш ҳафт намуд таъсир дорад ва ба бемориҳое, ки дар ин муолиҷа мегиранд, ва ё баъзеро бо мехозанд, ки 6 моҳ пас, 7 моҳ пас бо такрор кунад, барое ки барои таъсирш хуб аст, барое ки ин на ки простатит, баъзе корҳои мардонагиро нағз мекунад, спермограммаро нағз мекунад, баъд бемориҳо худшон нағз мекунад, барои иммунитета баланд мекунад. Ин ҳама тарафа таъсир, барои шаш намуд таъсир, ай лазер сар кардаги то магнит, электростимуляция, бисёр та ина як шат панҷта датчик дорад: ай қафо мемонанд, ай пеш, дар шикам дута, ай миён мемонанд, дар чашм мемонанд, очки ҳама тарафа. Ин кабинети процедурный. Кабинети процедур. Дар ин ҷо мо қариб тамоми намудҳои анализҳоро мегирем. Дар ин ҷо қариб як 9000 намуди анализ мегирем. Мо ба як дута лабораторияи калонтарини Москва ҳамкорӣ мекунем. Баъзе анализҳоро инҷо мекунем, бисёртарашро онҷо мефиристем. Дар давоми анализ як сутка, як рӯз бикем, бисёри анализҳоро мо ҷавобшо мегирем. Лекин баъзе анализҳо ҳастанд, ки мо бояд ваёро камтар тоқат кунем ё интизор кунем, барое ки ваё технически мегӯянд, ай тарафи техникалӣ ваё дер мешаванд. Мисол бигирем, барои касалҳои простатит яке анализҳои бигем даркорӣ ин секрет ё сок предстательной железы мегӯянд, ҳамун сокшо мегирем. Вай вақте вай мегирем, вай дар ҳамун чиё зарфо мешинонанд. О, чӣ хеле вай баҳор сабза мегирад, мешинонанд. Вай 3 рӯз, 4 рӯз бояд бирояд. Вақте ки агар вай уже баромад, баъд мебинад, ки микроб ҳаст ё нест. Агар ки микроб ки бошад, бояд 2 рӯзи дигар бо вай давом метиҳад. Барои чӣ? Мебинад, ки ҳамун микроб дар кадом антибиотикҳо таъсир мекунад. Барои ҳамин як где-то ай 5 то 7-8 рӯз ҳамин давоми ҳамин анализ. Барои як ҷавоби анализ. Ин баъзе анализҳо мегӯм, не ки основной анализҳое, ки мо мегирем, як рӯз, 2 рӯз баъд тайёр мешаванд. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ҳар як сухане профессор мега, агар ки нафаҳмед, ақиб гарднем, боз ҳам гӯш кине, ки яъне барои ҷамъиа, барои, боз мегӯм, фарзандҳо, барои ояндаи худму ин дар кор мешавад. Ҳаминҷа, доктор, агар қайд кунем масъалаи нарх наводи анализ, ма ӯ видеоҳои гузашта ёдтон бошад, мо анализ гуфтем, омадан анализ спордан, баъд баҳс шид, ки чо иҷа сухан гуфте, иҷа сухан. Яъне ки то ҷое ки ман медонам, анализҳо ҳар нарха мешаванд, яъне бисёр аст. Аз ҳама қимати шумо, анализи шумо чӣ мешавад? Масъалаи дигар нархномаҳоро, бародарҷоно, иншоалло дар баъдтарак мегум ту, иншоалло шояд доктор Муродбек гавзан ё какай Шамсин ё доктор худаш. Масалан, анализ қимати чанда мешавад? Агар дар бораи анализҳо чӣ, мисол мегирем, баъзе анализҳое ҳастанд, ки барои бефарзандӣ барои гармон мегӯянд. Оно мисол як анализ тоқаш қариб 4 то 5 ҳазорша мумкин аст. Лекин умуман бояд гап зад, ман фаҳмонам, ки агар вай оилаҳое, ки мисол бефарзанданд, пеши мо ташхис меоянд, мо вайро бояд мувофиқи стандарти ё европеӣ ё умумиҷаҳонӣ бояд ташхис кунем. Дар мо лабораторие, ки мо вай ҳамкорӣ дорем, вайо нархҳошон қимат нестанд. Мо махсус вайро гирифтем, ки камтар барои мардум айкунем. Лекин бояд фаҳмед, ки миёна ташхиси миёнаи, мисол, одамои фарзандам меоянд, барои мардак ман мегӯям, где-то 18 000 мешавад. Инҷа ташхиси духтур, инҷа ду намуд УЗИ, хун мегирем, барои инфексион мегирем, ай секрет простаты қариб як ҳашт даҳ перечень, ай хун мегирем, инфексион, вирус, вирус, ҳама. Барои ҳамин вай хоҳем, нахоҳем мехоҳад, барое ки Нархҳо дар дигар клиникҳо нисбат ба мо қариб 2-3 баробар зиёданд. Барои мисол, НСМ клиника мегӯяд, баъзе тоҷикҳо мегӯянд, бечора, баъд гашта пеш меомад. Барои ин минимали 50-60 ҳазор. Дӯстони худо, яъне гӯш кунед, шумо вақте ки 18 000 гуфт, як анализ тоқа нест 18 000. Яъне ки вақте як шахсият меяд, мехоҳад ки бифаҳма, ки барои чӣ ман фарзандам ёвум ё ки фарзанд шидагия дар диюм гудакш чуа наёфтааст як тӯли 5-6 сол, яъне общий анализ то таи 18 000-а меравад. Дар назар бигиред, ки дар ин масалан тамоми анализ, общий анализ мешавад таи 18. Мумкин барои як ташхис, як анализи кровь мегирӣ, мерай, мумкин арзонтар аст. Ба ҳамон хотир я ба назар бигире, ки фақат общая ё ки аз занона ё мардона общий анализ. Сабабҳои ман гуфтам, бу сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мо бояд ҳамун сабабҳоро биём, сабабҳоро ба як анализ ёфта намешавад. Мувофиқи стандарт ёро мо худ баровардагӣ нестем, ин стандартҳои умумиҷаҳоние. Мо мувофиқи ҳамун стандартҳо бояд инро ташхис кунем. Барои ҳамин ҳамун стандарт чанд анализ мешавад, бояд ҳамунро бинем. На ин ки мисол бигирем, баъзе одамое ҳастанд ки, баъзе мардоне ҳастанд, ки вайда мисол камтар мумкин ғалта, баъзеаш мумкин зиёд, барое ки чандта сабаб дорад. Вай як хел ҳастанд, ки мисол модарзодӣ вай ягон иллат дорад, вай камтар анализо дигар хеланд. Мо мисол вай гормоно мегӯянд, ягон чи ҳастанд, ки қиматтаранд, вода мумкин камтар қимат, баъзеш бо камтараш намегӯяд. Лекин мо бояд мувофиқи ҳамун стандарт ташхис кунем, ҳамун сабаби касала биём, ки тавбат кунем, на ин ки як спермограмма супорӣ, дар ҳамун асоси як спермограмма вай одама вай тавбат карда намешавад. Ино бояд шумо фаҳмед. Ё ки касалҳои мисол простатит, мо хоҳем нахоҳем, духтур бояд бинад, духтур бояд дута сета анализа бояд гирад, духтур бояд ҳатман УЗИ кунад предстательный железа ра. Фаҳмидед, баъзе вақт мешавад, ки хуншам гирифтан накор. Бораи касалҳое ки мисол бигирем, простатит дорад, бисёраш вая бо мардишу систай, вайро бояд гормоношо гирифтан дар кор, бинем, ки ҳамун гормоно чӣ хеланд. Мисол бигирем, гормони тестостерон паст боша ё ки баланд боша, хайр, нормал, як паст боша, вай дигар хел табобат кардан буд. Барои ҳам қара мо бояд ки ани простатит, мо мегӯем, простатит қариб 12 намуд мешавад, лекин намудҳои асосиш ду намуданд: простатите, ки мегӯянд микроб дорад, простатите, ки микроб надорад. Бо ҳастак простатит мисол хронический мегӯянд, ки бо вай худаш бо панҷ намуд мешавад. Мо ӯро бояд аниқ кунем, барои ки ҳар як намуди ин табобаташ дигар ҳар хелай. Ин стандарт надорад, ки мисол ҳамаи простатит як табобат, як доруш, ҳар намуда. Барои ҳамин ташхис ҳам хеле. Баъзе касалҳо ҳастанд, ки мисол мебиёнд, он анализ бисёр дар кор нест, УЗИ карди, диди, як се анализ мегири ва дигар хеле касалҳои терапевтический мисол. Барои ҳамин ҳамаеро мо буфаҳмем. Ё мисол касали варикоцеле, барои касали варикоцеле ва ҷарроҳӣ кардан мо бояд анализ хун ҳамаша бигирем. Мисол бигирем, гепатит мегӯянд, сифилис, ВИЧ, общий хун, хундан ё ҳамаш бояд боша. Набоша, вай вайро нагири, операция мумкин нест. Барои ҳамин ин ҳамаи қоидаҳоро мо бояд риоя кунем. Иншоалло. Дӯстони азиз, ман Аллоҳ шоҳида, ки хеле хурсанд мешавам, ки пеш барои як больница рафтан ва ким ҷора мерафтем, пеши ырыс сад гап чапт мекард, чурка пурка, хулоса пас назанем ырысонам. Алҳамдулилло, ки бародаро тамоми, яъне ки аз кафеву аз больницаҳову аз ҷоҳои беҳтарин ошхонаҳо, ресторанҳо сар кардагӣ, мардуми мусалмони худ, хусусан мардуми сарбаланди Тоҷикистон уҷе пеш рафта истоданд. Яъне ки ҳама вақт ҳаракат кунем, сарҷамъ бошем, бахилия дур кунем, дастгирӣ ҳамдигар кунем, иншоалло. То ҳамчунин профессорҳо ки ҳастанд, қадри ёро донистан дар кор, чӣ профессорай, чӣ мулоҳай, чӣ қориай, чӣ мақсад таксистай, чӣ корагаре ки дар ҳамин шаҳрҳои ғарбӣ дастгирӣ ҳамдигар мекунем, бояд қадри ёро донистан дар кор. Аз даст мераванд, Худо омшона дуруст кунад, баъд ба қадри ё мерасем, ки дертар мешаванд. Ба он хотир боз мегӯм, шегиронаи тенҷи ободӣ кардан дар кор. Дастши бо иншоалло ҳоҷиҷон нишон диҳем. Баъд, дӯстони азиз, хоҳарое ҳастанд иҷа, барои яки модаро, барои капель мондан метунед биёед анҷа капель моне, ё ки масалан ҳамин хизматрасонӣ дар ҳамин больницарам ҳаст ба сатҳи аъло. Агар биён, як капель бомона бирава, одам чанд сум мегирад анҷа? Ҳамин дар бораи капель мудан бигем. Ҳамин капель мудан дар ҷое ки бирад, мисол бигирем, бояд фаҳмем, нархи ҳамин як уколе ки внутримышечно мекунанд ку, а 150 то 100 сум дар ягон кам нест. Дар яки клиникҳои пасша мегирем, мисол баъзи 300 сум. Вақте ки дар инҷа укол мекунанд, 500 средний да. Вақте ки дар инҷа дар вай капельница мемонанд, инҷа вақте бисёр мегирад, барам қара ай 800 боло мешавад. Яъне капель мондан 800 рубл, укол кардан мақсад? Укол 200. 200 рубл, агар ки уколи внутренний кунанд. Баъзе вақт мешавад, ки мо мисол як капельница сета мемонем. Вай где-то где-то 1000 мехел мешавад. Масалан, ҳамин саволҳое ҳастанд, ки дар сарои баъзеҳо меоянд. Мо қариб 90 000 подписчик дорем ё зиёдтарам, яъне ки саволҳо ҳама чӣ барои чӣ мегуфт айдарни ё ҳама рафиқашон шуморо бутем, ки ҳамин саволҳоро наши оҳ иш чӣ шува. Кабинети невропатолог ва терапевт. Дар ин ҷо дута мутахассис қабул мекунанд, терапевт ва духтури невропатолог. Духтурои бо таҷриба, ҳар ду духтуро тоҷиканд, таҷрибаи калон доранд, ҳам дар Тоҷикистон кор кардагӣ, ҳам дар Россия кор кардагӣ, ҳозир дар инҷо кор мекунанд. Барои ҳамин касалое ки, мисол гирем, неврологический, невропатологический, асабшинос, терапевтический ҳозир бисёр шудагӣ. Барои ҳамин инҳоро мо дар инҷо ташхис мекунем, анализ мегирем, унҷо кардиограмма, дута намуд кардиограмма дорем. Хай, баъзе анализҳое ки дар кор ҳамҷо мегиранд, баъзешон мефиристем ва ё ҳаматарафа ино ташхис карда. Баъд дар инҷа мутахассисҳои мо бисёр вай мекунанд, хатна мекунанд, барое ки одамое ки оилаҳое ки, значит, фарзандошро хатна мекунанд, ҳозир бисёр шудагӣ, муроҷиат мекунанд. Инҷа мо махсус аппарат дорем, мебиям лазер. Лазер мекунем, як давоми ҳамун кор як 5 минут меравад. Чанд сума хатна кардан, яъне дар инҷа ба тамоми чӣ мегӯянд, сифату тозагиш? Значит, мувофиқи чӣ хел мегӯянд, мувофиқи вай бигирем, ай 6 то 8 ҳазор. 6 то 8 ҳазор. Бачаҳое ки, мақсад, дар инҷа фарзандоту, мақсад, уҷа бача кардан, таваллуд ёфте, дори бачаҳо намедоне ки ҷо хатна кардан дар кор, яъне ки ҷои доктор зиёра, чун иншоаллоҳ духтурои беҳтарин дорад, хирургҳо. Гуфтем гапи кучагӣ, ай нархшо ай 6 то 8 ҳазор ай. Баъд, доктор, як савол дига, ки яъне ки ҳоз шумо гуфте, терапевт дорем, хирург дорем, худо накарда як ягон чӣ шад, на вызов меравам, барои ки саволҳо шояд бишаванд. Не, мо касалҳо бисёр шамҷи мебарем, мо на вызов ҳозир вай намерем, ҳозир пока, ҳозир бигем, шароит надорем. Ҳозир шароити рафтан ба хонаҳоро шароит надорем, лекин дар оянда план дорем. Духтури хатна ба хонаҳоро меравад? Духтури хатна ба хонаҳоро меравад, агар дар кор шуне, ки мо бисёртар дар барои чӣ дар инҷо мекунем? Барое ки мо дар ҳамун ҳуҷраи ҷарроҳӣ, чӣ хел мегӯянд, ӯ тоза. Мисол бигирем, ман худам ҳамин вақте муқоиса кардам, он фарзандои кӯдакое ки дар хона мекунанд, иное ки дар инҷо мекунанд, байни ҳамиён муқоиса кардам, ҳамун осложнение ш дар унҷо бисёртаракай, варам мекунанд, чил мекунанд, унҷо бисёртаракай. Хона инҷа ҷои тозаай, ҳама ҷо асептика мегӯяд. Барои ҳамин мо бисёртар вай мекунем ки ҳамҷо кунем. Ин қабулгоҳ, дар ин ҷо доим администратор мешинад. Ини номер, рақами телефони мо дар вай мемонад, дар сайта буд. Вақте шумо занг мезанед, баъзе вақт мешавад, ки инҷо банд аст. Мисол мегирем, як як бора мешавад, ки се кас, чор кас занг мезананд, баъд телефон банд. Баъзе вақт одамо хафа мешаванд. Хай, ин як ман таърихи ё анъанаи тоҷикоро медонам, ба таҷрибаи худам, як бор занг зад, ки нагирид, баъд қарш менад. Барам қарам метавонед 10 минута, ним соат пас бо сар занг занед, як соат пас занг занед, хулишна синало ҷавоб медиҳанд. Барои ҳамин майл нашавед. Барои ин ҳамин доим ягон кас читагия, ё Муҳаммада, ё дигар кас ҷавоб медиҳанд телефон. Хуб, доктор, раҳмати худо барои сухани хубат. Иншоалло шумо аҷини кортон шед. Доктора ҷавоб додем, пештар биёда, ака, ман гап занам. Акай Муҳаммад, дӯстони худо, иҷа ду телефон мондагия, ҳаракат мекунанд, ки ҷавоб ган иншоалло. Аз ҳар як қадами шумо хоҳиш мекунам, ки вақте занг заде, занят боша, яъне се чор кас звонок мешавад, боло да боло 20 минут, 10 минут, яъне ки имконият боша, камтар бести баъдтарак занг занед. Ҳолате ки занг мезанед, хоҳиш мекунам, бисёр ждать на. Мақсад чи не, ҳама иҷоту нақл накунед. Ака, доктор ҳаст, ман вақтам ҳамин хел, ам хеле касалам, қабулам ки запись мени, запись қати мебиёред. Кадмет ки омаде, хоҳиш мекунам, уҷа бахил аст, одобу ахлоқи мусалмонӣ, хусусан тоҷикия, яъне ки чӣ кунӣ, риоя кунӣ. Иҷа дигар, яъне ки дигар миллатҳоро меяд, то ки наханданд. Баъд ҳаминҷа меем, ки ҳамун форма, курка, ҷои баровардани либос дора, кашол кунӣ, яъне ҳамаи чиз қонун қоида. Больница ҳай, больница и бо чӣ мегӯянд, сифати аъло созкардагия. Масъалаи нарх наворо нагуфтем, дӯстони азиз. Пештар биё, ки овозам рава. Нарх наво, дӯстони меҳрубон, УЗИ ш, УЗИ, яъне барои модарон, хоҳаро, акаву додаро, будако, аз 1000 сум сар мешавад, зури зуриш то 3500 УЗИ. УЗИ кардан, яъне ки ҳамон вуҷуди инсонията. Масалан, агар қабули духтурҳо бугӯй, дӯстони меҳрубон, 1000 сум, 1500, хай, вобаста ба ҳамун касалтун, бемортун. Агар ки профессор худаш қабул кунад, шояд 2 то 2,5 ҳазор, шояд ёки зуд то се, яъне вобаста ба ҳамун касалтон, то чанд қад шумо суҳбат мекунад, шуморо масалан ташхис мекунад, як лёгкий мегӯянд. Ба ҳамон хотир нарх навошон қимат нестай. Адресош дар рӯи экранам. Аз шумо хоҳиш мекунам, ки мо мусалмонем, ҳаракат кардем барои тоҷикои худмон ҳами реклама накунем. Шумо чӣ мекунанд? Ҳамун дуои нек ва лайк ва поделиться ҳами видеоро, ки то мардуми мусалмони худмон, то мардуми тоҷики худмон ҳами видеоро бибинанд. Худованд нигаҳбонту боша, акай Муҳаммадҷон, саломат боша, акай Шамсиҷон. Хай, дӯстони меҳрубон, ҳар як чиз буд ба хотири Худо. Видео, медонам, дурозай, аммо фоиданок. Ман ҳаракат мекунам, ки ҳамия дига дар эфиро эфир подключать кунам, то ки мардум буфаҳманд, буфаҳманд, буфаҳманд. Яъне як ҳафта, шояд як моҳ ҳамиамон эфир подключать кунам баъди баромаданаш. Боз Худо нигаҳдор. Худованд аҳ касал наше истинад бе кадми бемор шиде. Ина неумрӯ дар рӯи экран. Интизор ши, ай соати 9-и саҳар то 9-и шава. Ними шава занг назане, телефона набардошт, ихе. 9-и саҳар то 9-и шава. Ман видеора шояд бегай бимонам, аммо ихёл мекунем, иншалло, ки тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё доктори чашм мебарем. Профессор Кадиров Зевачо Абдуллаевич. Қабулгоҳ. Дар ин ҷо доим администратор мешинад. Метро ки бурмадӣ, тарафи выходи се, чор меёй. Айдарни метро шаш, ҳафт, мақсад то ҳафта нишон додаги, ай се то ҳафта. Сосновая улица, инам тараф болои меше, рост ба ҳамин пеши чия мерӣ, пеши доктора. Яъне ки айдарни метро ки бурмадӣ, ай сини центр ки омадӣ, сини куни чӣ меброӣ, тарафи ақиби метро мегардӣ, ай се то ҳафта знак нишон додагиай, омаде рост тарафи ина чорум ход, Сосновая улица мега, ҳам тараф меброи, рост омадан мегирӣ. Боз дальше нишон медиҳем. Ами чорум ходи метро Котельники ки бурмаде, хел ме мардум қаторан. Хай, агар бегаҳ омаде, рӯзша намедонам. Хай, ман бегаҳ съёмка кардастам. Иншаалло мекунем та рост миёи, бародари азиз, ҳамаша ҳозир нишон медиҳем. Яъне ки то пеши доктора ки, яъне ки чӣ хел аст, истироҳ аст. Ина мардум хай дар автобус мешинанд, баъди кор ҳар шаҳр мераванд, аллоҳу аълам куҷо. Бахшиш, ки акову модарону додароне ки тамошо мекунӣ, яъне телефон меҷ ба мо ҳам деҳқонием. Дӯстони азиз, на метрои Котельники рост ки бурмадаям, чорум ходаш, рост ҳам хел меоe, дасти чап унаҳа доми калуна ки диди, дасти чап рост ҳамиси баровар. Ина иҷа бо Додо Пицца навистаги, ҳамин хел хулоса рафтан мегирам. Доми калун дар пушти ҳамаяй. Боз иншоалло дальше нишонту метим. Азиз, ҳамун хеле ки нишон додем, ҳоам доми баланд, яъне ки то охир шаман омадам. Аз он метро ки бурмадем, чорум ход, Сосновский улица, ҳамиса бурмадем, на доми калуна нишон дода истодам. Ба ҳамин раҳи калун рост омадан мегирем, меоем, меои, дӯстони азиз, ин ҳамин дом ай пешту мебуроя, доми калон, яъне ки пеши ҷои пешинаи профессор. Уҷаи профессор иҷа нест, ҳамин дома аз ӯ параш ҷо гирифтагиай. Ина иҷа ремон рафтааст, дӯстон. Агар кадмед омаде, кадмед пиёда боша, ина ба танатана инҷа лес мешава, яъне ҷангал мешава. Ва ина хел пиёда мере, ҳамта оз бо ус нишонту метим. Ай ӯ параи ҳамин дом мегзаре, ҷои доктор мешава. Агар ба мошин бире, ина ҳамин та мере, ҳамин доми калоне ки десуде, аз тарафи ӯ параш мере, аз ҳамин доми калоне бигем, дӯстони азиз, аз ӯ тарафа шашум подъезд. Ҳоз бо нишонту метим ҳама. Худо нигаҳдор, дастгирӣ, пешравӣ. Хуб, дӯстони азиз, ин вақте ки ҳамн дома гуфтам, нишон метиҳем. Инҷа Додо клиника меган, иҷа нест ҳаму ҷои профессор. Дуо клиника дурусттараш. Ҷои профессор иҷа нест. Ҳамин ба ҳамин дома гуфтам ку, аз ӯ тарафш мерем, ҳозир нишонтон метиҳем. Хай, акиҷаш тез. Дӯстони азиз, ҳами дома аз и параш омадем. Ина ҷангал, ина мардум рафта омада истодиян. Ина улица Строители 5, улица Строители 5 мешава, дӯстон. Ҳозир я нишонтон метиҳем. Строители 5, подъезд 7 до 12. А ин неста, ана и улица Строители 5. Ина аз амҷа аптека, ина ҳам дами аптек медоред, дӯстони азиз. Ина подъезд як то шаша меша, ина дами шашумаш медоред. Ина, дӯстони меҳрубон, ҳамаша ина нишон додам. Хиёл мекунам, ки Ба ҳамара уже фаҳмо шид. Ина аптека, медицинский центр, ина сева хурду хӯрок медрош, ҷои хоби пеши профессор, гапчап ҳам гап. Ина, дӯстон, бале, бо ҳам корбор, бо ҳам гапчап. Ин ҳамта медрои, бахил махил, врач прач хушрӯ. Ассалому алайкум, духтар пухтар азиз, меои инҷа, бахила ҷура, ҳаминҷа бахила коро мегирӣ ба одобона, хушрӯ. Ҷа хулам шиштагӣ, бо аптек дорану гапчапави. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, худо нигаҳбонту боша. Дӯстон, ман ҳамаша аввал раҳу рӯи ҳамин больницара нишон метиҳем, ҳамаша мемонам, маскама бандам, ки дар больницаем. Хеле ки мақсад пештара нишон дода будем, тӯли 5 моҳ, 6 моҳ пеш ҷои акай зиёратчора съёмка карда будем, дар адрес пешакиш буд. Ин адрес пешакиш ҳозираша бигем, дар рӯи экран мемонем, иншаалло. Ҳозир мерем осоиста ба кабинети акай зиёратчора, баъд оҳиста оҳиста, иншаалло, нишон метиҳад ҷои регистратурашу. Ина бо звонок аби дурмада баро пай қадам рафтем пеши акай зиёратчои шумо мерем. Инаи кабинетошон аст. Хуб, дӯстони азиз, кабинет. Аппарат, кухня, хулоса, операционный. Хуб, дӯстони азиз, ҳозир мо медорем кабинети профессор Кадиров Зиёратшо Абдуллаевич, профессор, уролог, эндокринолог, хирург, онколог, заведующий. Хулоса, ҳам хел чап чап беҳад оста оста. Доктор, мумкин аст? Салому алайкум. Алайкум ассалом. Хуб, дӯстони азиз, доктор Зиёратшо, профессор, бишинед. Инаи шогирд акай Муродбек ҳам вақт дар хизмат, алҳамдулилло. Мо рости як салом карда будем, саломи бо барои шумо, дӯстони меҳрубон. Хуб аст, дӯстони меҳрубон, доктор Зиёратшо, ки мо тӯли зиёд, алҳамдулилло, як сол мешиносемаш. Съёмкаи аввали мо дар адреси гузаштагишон буд, алҳамдулилло, съёмка карда будем, доктор ҳамаша гап зад буд. Камакак як дом иса бигем омадагиай. Ҳозир доктор гап мезанам масъалаи кору користунша, баъзе саволош метем, иншоалло. Хича шинос мекунам барои обуначиое, ки нав дар ман бигем подписаться кардагиян ё аккаунт додарое, ки мақсад бо тамошо менам, ба атарак бидонем. Яъне ки хоҳиш мекунам аз ҳар як адим шумо ба диққат гӯш кунед, ки пагар рӯз омаде ҷои доктор. Доктор як аз беҳтарин шахсҳо ва бигем одамои чӣ бигӯм, хизматкардаи Тоҷикистон ва Россия ҳастанд. Доктор Ябуда, салому алайкум. Ака, салому алайкум. Акай Зиёратшо, доктор, хоҳиш мекунем, бародаро ба диққат шуморо гӯш кунанд. Вазифаи шумо дар ҳаминҷа дар хизмат кардани мардум аз ҳисоби медицина камтар мефаҳмам, маълумот медодӣ, ки то фаҳмондадиӣ ва оянда ки биёянд, дар хизмати ҷамъия бошед, иншалло. Салому алайкум, ҳамҷирони азиз. Ҷараёни асосии ин маркази ташхиси мо ташхиси ва табобати касалҳои бенасл, ҳам занон, ҳам мардон, касалҳои простатит, касалҳои гурда, касалҳои хечак ва касалҳои санги гурдаву хечаки дигарро мебошанд. Дар солҳои дар ин сол, имсол ва соли гузашта мо ба маркази мо бисёр оилаҳое, ки фарзанд намебиёянд, ҳамоно вай карданд, муроҷиат карданд. Ва бояд қайд кард, ки баъзе оилаҳое ҳастанд, ки 6-8 сол то 10 сола дар дигар касалхонаҳо гирем, дар дигар духтурҳо табобат карданд. Ва мутаассифона дар байни инҳо баъзе мардҳое ҳастанд, ки бояд тамоман фарзанд намеёбанд, лекин духтурҳо, табибо ҳаминҳоро бароё нагуфтанд. Инам як чихел кори хай, кори хуб нест, кори нағз нест. Барои ҳамин яке аз сабабҳо, яке аз мақсадҳои асосии мо ҳамин аст, ки ҳамон оилаҳое, ки ба пеши мо меоянд, мо бояд фаҳмем, ки ҳамонҳо фарзанд меёбанд ё намеёбанд. Агар фарзанд ёбанд, мо ба ёро ягон муроҷиат муолиҷа мекунем. Агар ба шарти бинем, ки ягон илоҷ надоранд, моро ба ёро хабар кунем, ки дигар ба дигар табибҳо муроҷиат накунанд ё ки ягон роҳи дигарро, ки чӣ хел ягон фарзанд гирифта калон кунанд ё ягон роҳи донорӣ мегӯянд, вайро кунанд ё ки дигар корош кунанд. Имсол қариб ҳашта беморе ба мо муроҷиат кард дар ҳамин сол худаш, ки ва ё тамоман фарзанд намеёбанд. Баъзе вақт мешавад, ки найчаҳое, ки оби мардӣ мебарояд, ҳамоно нестанд, модарзодӣ. Ҳамин ҳам баъзе духтурои мо Пинҳон мекунанд ё ки намефаҳманд. 6 сол, 5 сол, 8 сол ин касалро бекор табобат мекунанд. Ин фоида надорад, ино фарзанд намеёбанд. Ино мумкин ки сунъӣ кардан, мумкин вообще наёбанд. Барои ҳамин инора ҳаматарафа ташхис карда накун. Солҳои ахир касалҳои простатит мегӯянд, касалҳои музики ғадуди зери хешак мегӯянд, мардҳода бисёр шудааст. Ино ин касал инам барои ба осложнение мегӯянд ё ки акс мегӯянд, бисёр мебиёрад. Яке аз осложнение ин ҳамун вай кардан, вайрон кардани сифати сперма мешавад. Барои ҳамин ин касалҳоро ҳаматарафа ташхис ва муроҷиат кардан. Ва ғайр аз ин, яке аз касалҳои, мисол бигирем, бисёр паҳншуда ин варикоцеле аст. Варикоцеле ҳам қариб дар 15 фоизи мардҳои ҷавон вай муайян мешавад. Инам яке аз сабабҳои бефарзандӣ шуданаш мумкин. Барои ҳамин ино ягона роҳи ин касалҳо ин ҷарроҳия. Ҷарроҳӣ мушкил нест. Ҷарроҳӣ где-то тақрибан як 20 минут давом мекунад. Вай ба наркози, чӣ хел бигем, наркози местный мегӯянд, бе наркози общий. Ҳамун ҷое ки ҷарроҳӣ мекунем, ҳамунҷаро укол мекунем. Ба мавзӯи қишлоқӣ бигирем, ба воситаи укол. Ба воситаи укол мо қатъи касал гап мезанем. Баъд як 15-20 минут ҷарроҳӣ тамом мешавад. Баъд як где-то як соат хоб мекунад, хеста меравад. Беҳтарин, доктор. Яъне ки акай Муродбек ам тӯли чанд сол мешиносем, алҳамдулилло, медонем ки аз беҳтарин докторо уролог. Ки дар шӯъбаи шумо вазифаи акай Муродбек чи аст, агар? Вазифаи Муродбек ин ҳамчун як мутахассис гем, уролог, барое ки ман як худум тоқа ҳамаи касалоро дида, ташхис карда, табобат карда наметавонам. Барои мо чанд касем. Яке аз ҳамун гем мутахассисои пешраи мо, шогирди мо Муродбек аст. Беҳтарин, доктор. Агар ки имконият боша, яке аз камтар, агар чӣ мегӯянд, кӯтоҳ карда, дар инҷо кӯтоҳ карда инҷо мефаҳмонед, то мардум мо масалан ҳисоби простатит, бемориҳо аст, иншоалло, дар ин ҳаракат мо хубтар нарса мефаҳмем, иншоалло. Яке аз ҷараёнҳои мо ин ташхис ва табобати касалии санги гурда, санги гурда, хечир. Бисёр вақт мешавад, ки санги гурда поён фуромада, ба воситаи найча мебирояд. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки санг чанд намуд размер дорад. Ин бисёр барои чӣ ман ина мегӯм? Ин барое ки баъзе сангҳое мешаванд, ки мисол 4 миллиметр, 5 миллиметр, 7 то 8, 9 тараф. Мо ҳаминҳоро метавонем, ки бевоситаи ягон табобат, лазер, инҳоро мо хуб табобат карда, инҳоро бурорем. Баъзе вақт мешавад, ки ино дар касалхонаҳо меғалтанд, санги майдан бошанд, фиреб карда, оператсия кардан, ҷарроҳӣ карданшон, лазер карда, лазер мекунанд. Барои ҳамин мо инҳоро ҳамаш ташхис карда, мувофиқи ҳамун размер ҳамун баъд табобат. Баъзе вақт мешавад, ки инҳоро дар касалхонаҳо ҷарроҳӣ мекунем. Яке аз ҷарроҳиҳои асосии мо ин ташхис ва табобати оилаҳои бесфарзанд, бесплодие мегӯянд ба русӣ. Вот, ну, дар бораи сабабҳои бефарзандӣ мо дар ӯ ҷараёнҳои пеш гуфта будем. Лекин камтар бояд ман камтар қайд кунам, ки сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мисол бигирем, касалҳои эндокринологӣ, варикоцеле, касалҳои воспаление ё ки варам мегӯянд, ягон травма шуданаш мумкин, вот, касалҳои инфекционӣ шуданаш мумкин. Баъзе вақт мешавад, ки ягон опухоли тухмо мешаванд. Ино ҳама ҳамин бар бефарзандӣ оварда мерасад. Ин дар бораи мардако ман гуфтам, занакора дигар гинеколого мебинанд. Яке аз сабабҳои бефарзандӣ ин простатит аст, ин варами ғадуди зери хечак. Ин яке аз касалҳои паҳншаванда ва дар байни ҷавонон, мардони ёш мебошад. Сабабҳои ин касал бисёранд, лекин як осложнение бисёр метиҳад простатит. Мисол бигирем, баъзе беморҳое ҳастанд, ки як умр дард шикоят мекунанд, пешоб тез тез меравад, месӯзад, корҳои мардӣ суст мешавад. Баъд бефарзандӣ шуданаш мумкин аст, барое ки ин дар сперма таъсир мекунад. Ба ғайр аз простатит, яке аз ҷараёнҳои мо ин касали варикоцеле мебошад. Варикоцеле тақрибан дар 15-20 фоизи мардони ҷавон вай вомехӯрад. Варикоцеле чанд намуд мешавад, дар инҷо ҳастак. Ина мисол бигирем. Анамин норма, дар норма ҳамун температура тухм 33 градуса. Вақте ки, значит, варикоцеле пайдо шуд, ҳамин температура зиёд шудан мегирад, 35, 37. Дар ҳамин баланд шудани температура фаъолияти тухмдон суст мешавад, то есть дар тухмдон сперматозоидҳо пайдо мешавад. Барои суст мешавад, баъд сперматозоид суст мешавад и барои бефарзандӣ овардан ҳамин мумкин аст. Барои ҳамин ин касалҳо дар мо бисёранд. Ягона роҳи табобат ин ҷарроҳӣ аст. Мо дар ҳамин ҷо худамон ҷо операционный дорем. Инора ба уколе, ки дар ҳамон ҷое, ки ҷарроҳӣ мекунанд, ҷо местный обезболивающий мегӯянд, ба воситаи ҳамон ин мо инора ҷарроҳӣ мекунем. Ҷарроҳӣ тақрибан як 20 дақиқа давом мекунад ва бемор баъди где-то ним соат ё як соат мо вай ҷавоб почакашона меравад. Профессор, ами як саволе, ки ҳозир бигем, дар тамоми кӯчаи ҳамин Тоҷикистону Россия паҳншудагӣ масъала ҳам простатити ҷавонон, яъне ки баъзеёш, агар ки бигем, открыто бигем, хобухезшу сус мешавад ё ки мақсад ҳамин касал дар тамоми, хусусан ҷавонон, ки даже 18, 20 то 25 ё ки бахай болотар, ҳамин хела бисёр шудаги ва баъзе доруҳое, ки мақсад як Туркия бинем, чо бурмадан, мази, крем, ҳамин хелиё. Ҳамин сабаби пайдоишиш чия? Табобати асосӣ ҳамин чие, ки ба ҷавонон ба ҳамаи сатҳ кунанд? Мақсад, ҳамун чӣ мегӯянд, дарав мегиранд, истифода мебаранд, шоби бо дигар ҷоҳошро зарар накунанд. Ҳамин як фаҳмондадӣ мекунед, иншоалло хуб мешид. Значит, сабаби асосии пайдоиши простатит чанд намуд аст, лекин сабаби асосӣ ин инфексия аст, микроб. Вақте ки ҷавонро дар ҷои хунукӣ бисёр кор мекунанд, шамол метиҳанд, ҳамон инфексия ё микроби мегӯянд, дар бадани одам вай вуҷуд дорад, дар гулӯшай, дар бинишай, дар шишкамшай. Ҳамон оста-оста авҷ мегирад, мерад ба предстательный железаро мерасад, вай воспаление мекунад. Вай дар кадом ҳолат мешавад? Дар ҳамон ҳолате мешавад, ки, мисол бигирем, организм иммунитеташ суст бошад, инфексия, ҳамон микроб авҷ мегирад. Ё ки, мисол бигирем, одам тез тез шамол метиҳад, ё ки ягон ҷои хунукида кор мекунад, ё ки, значит, баъзе вақт мешавад, ки одам чанд моҳ, чанд сол ба занак намерасад, и застой мегӯянд. Инам як сабабҳое. То есть сабабҳош бисёранд. Ну, на хароб шудани вай асаб, инам вай ба простатит оварданаш мумкин, то есть касала авҷ доданаш мумкин. Барои ҳамин ҷо ки, мисол гирем, одам агар дар ҷо бисёр шинад, вақте бисёр мешинад, хунгардии ҳамун, чӣ хеле мегӯянд, гидроатрофия, ҳамун предстательный железа суст мешавад, застой мешавад. Застой ки шуд, значит, хунгардии ҳамун железа, вай предстательный железа вайрон мешавад, вай варам карданаш мумкин. Таксисто эҳтиёт кунед, таксисто. Таксисто вай бояд вай кунанд, ҳар як соат, 2 соат пас бояд, 10-15 минут пас раҳ барад. Ман доим вайро мегӯм, ки шумо 2 соат ҳай кардед, 10-15 минут бироед, гардед онҷо дар гири такси, пеш як танк, барое ки бояд на ин ки простатит, бояд дигар касалҳо шуданаш мумкин аст. Барои ҳамин бояд бисёр ҳама хатараш бар ҳамин, ки осложнениҳои простатит бисёранд. Чӣ хеле ман уже гуфтам, бомбаргам, баъзе касалҳо ҳастанд, ки ҳамин осложнение дар асаб мезанад. Вақте ки дар асаб зад, ӯро табобат бисёр қин мешавад. Вай мегӯянд, значит, вай невропатолог мегӯянд, астенический, астеноневротический синдром мегӯянд. Вай бо баъзеш то невролог, психиатр рафтанаш мумкин. Хуб, доктор, беҳтарин, раҳмат барои суханои беҳтаринат. Вазифа ва отделение, ки дар ҳамҷа шумо доред, яъне ки центри медицина шумо дар ҳамҷа аз кадом духтуро иборат аст, кадом кабинетро, чӣ намуд, яъне ки беморҳоро дар ҷои шумо муолиҷа кардан ё табобат кардан мешавад? Кадом намуди духтуро дар шумо ҳаста, гинеколог ё ки барои зубной чӣ ҳаста, ки ҳамҷа агар имконият мешид, мерафтем, кабинет ба кабинет нишон медодӣ, ки мақсад мардум то мефаҳмиданд, ҳамин намуди касалҳо дар шумо табобат ё оператсия ё ки мақсад УЗИ карда мешавад. Иншоалло, агар имконият бошад, барои нарх наво, иншоалло. Чӣ мегӯям, барои суҳбатҳои хуб. Иншоалло, бачаҳо, ба диққат гӯш кунед. Ҳар як сухане, ки мақсад профессор гуфтааста, и барои худмон, барои ҷомеа, барои фарзандонмон, барои ояндаи худмон, иншоалло, фоиданок аст. Муҳтарам доктор, ҳамаи ҷои отделенияи шумо, центри больницаи шумо аз кадом намуд табобатҳоро мекунанд? Кадом намуд духтурое доред, ки мақсад УЗИ, уролог, хирург, чӣ намуд касалҳоро дар ҷои шумо оператсия кардан ё ки УЗИ кардан, ё ки мақсад духтурои занона, мардона, аз чиё вобаста? Мехоҳам камёра Пурра карда мардума иншоалло оҳиста оҳиста нишон диҳем, ки то бифаҳмам, ки чӣ намуди касалҳо дар ҳамин табобат карда мешаванд дар ҷои доктор Зуҳур иншоалло. Ман чӣ хел дар боло қайд кардам, ҷараёни асосии мо ин табобати касалҳои бефарзандӣ. Барои ҳамин инҷа мо як чандта уролог дорем, ин як чандта гинеколог дорем, гинекологҳое ки таҷрибашу калона, барое ки касалҳое ки фарзанд намеёбанд, ҳар хел гинеколог барои табобат кардан. Ҳамон ҳолати, бахш пеши гап, ҳамон ҳолати гинеколог, савол дар ки дар ҷои шумо ба қайд гирифтани занони ҳомиладор, яъне ки ҳаст. Дар ҷарам ҳаст. Модарони азиз, кадме бародаро ки ҳомиладоран, янгоҳо, апоҳо, хоҳаро, дар ҳамин ҷарам ба қайд гирифта мешавад, яъне ки пешакии ҳомила дар таҳти назорати гинекологи ҳамҷа мешавад иншоалло. Метрои Котельники та адресошо монда мебинем, худ доктор нишон ки иншоалло. Ин кабинет кабинети уролог ва кабинети гинеколог аст. Мо ина инҷа ташхис мардон мешавад. Дар ин кабинет мо яке аз аппаратҳои пешқадам, хеле мегӯянд, ҳозиразамон, фирмаи вай Самсунг мегӯянд, яке пешқадам. Тамоми намуди, значит, касалҳоро дар инҷо мо ташхис мекунем: касалҳои терапевтиян, гинекологиян, урологиян, ҳамаи. Чорта намуд датчик дорад, дигар аппарат ай чор датчик зиёд надорад. Ҳамин ҳамаш ҳастанд, сифаташ бисёр баланда, сифати ва нишон диҳед. Барои ҳамин инҷа ягон проблема нест. Агар саволи бо ҷона бошад, гинекологҳо дар назар дорем, яъне ки фақат занҳо ҳастанд барои модарҳо? Гинеколог мо ҳама занон ва ё худшо мебинанд, мутахассисан ҳам мебинанд, ҳам худашон. Савол агар нотугна бошад, яъне врачан, медсестра нестан? Баъзе медсестра ҳастанд, ки мебинанд ку. Духтари гинеколог. Врачан хондагӣ, яъне ки институт, чӣ мегӯянд, мединститут 7-8 сол хондагӣ, таҷрибаи калон дорад. Таҷрибаи калон дорад, дута гинеколог ба кор дорем. Мирем дарс иншоалло. Хуб, доктор, ба ғайри мақсад чизои УЗИ, ки занонҳо, мақсад даиҷа хоҳарон мебинанд, гинеколого, яъне ки ҳамаи ташхиси занона мекунанд, бо чӣ чизо дар ҳаминҷа дида мешавад, дар ҳамин ҷои шумо, аз ҳисоби хоҳарое ки хизматрасонӣ менамоянд барои занонҳои худмо, барои хушрӯ кардан, безеб кардан, ҳамин чизо? Ба ғарз аз гинеколого мо боз духтури косметолог дорем, ки ба воситаи вай кор мекунанд, мисол ролик сата, баъзе ҷои рӯй бошад ё дигар ҷо бошад, рушд мекунанд. Ҳамтаре агар ягон кас ки вай дошта бошад, марҳамат, муроҷиат кунад, вай мекунад. Дӯстони худо, ба тарзи чи бигем, кучагӣ хидмо барои рушд кардани рӯҳо, қирмоқтир, баъзе хоҳаро рӯҳошу баъзе чизо доранд, ҳаморо рушд мекунанд, оператсия мекунанд, яъне ки чистка лицо не, чистка лицо намегӯяд, просто барои косметики, чӣ мегӯянд? Косметология. Косметология. Худованд нигаҳбон, ҳай бо дарш тамошо мекунем. Так, ҳозир мо ба кабинети окулист ё духтури чашм мебарем. Марҳамат. Ин, значит, кабинети духтури чашм, ҳамаи аппаратҳо, ҳамаи таҷҳизот Яъне ҳастанд. ки барои духтури чашм ҳам духтур доред, ки мебинад барои Духтури чашм дорем, боз дар ҳамин дом зиндагӣ мекунад, хона. Барои бачаҳое ки чашмошон як хиран ё ки очки дорем, ки дард мекунанд, иншоалло, зрение пасту баланд, духтури чашм ҳаст, ки ба тамоми санъат иншоалло шуморо муолиҷа карда, мақсад бо фаҳмонда метавонед. Доктор, бибинед. Ин чира нишон диҳед? Иҷа че? Ин вай ҳуҷраи ҷарроҳӣ. Ҳуҷраи ҷарроҳӣ ҳамин аст. Ҳамаи ҳамун таҷҳизотҳо ҳастанд, инструментҳои ҳозиразамонӣ ва ина стерилизаторҳо, ина стол, ин лампҳо, ҳамаш ҳастанд инҷа. Инҷа мо ҷарроҳӣ мегузаронем. Ҳамаш ҳастанд. Ин кабинет кабинети барои аппарати Андрогин мегӯянд. Ин яке аппаратҳое ҳастанд, ки асоси табобати ҳамин касалҳои простатиту бефарзандӣ ҳамин аст. Ин аппарат як шаш намуд таъсир дорад: ҳам воспаление мегирад, ҳам корҳои вай тухморо нағз мекунад, ҳам иммунитетро баланд мекунад, баъд мушакҳову нерву, ҳама чизе ки ҳастанд, онҳоро корошо нағз мекунад, рагоро вай мекунад, рагои хунгардиро корош соз мекунад. Ман як шаш ҳафт намуд таъсир дорад ва ба беморое ки дар ин муолиҷа мекунанд, ва ё баъзеро бо мехозанд, ки 6 моҳ пас, 7 моҳ пас бо такрор кунанд, барое ки барои таъсирш хуб аст, барое ки ин на ки простатит, баъзе корҳои мардонагиро нағз мекунад, спермограммаро нағз мекунад, баъд Беморо худшон нағз мекунад, барои иммунитета баланд мекунад. Ин ҳама тарафа вай таъсир, барои шаш намуд таъсир, ай лазер сар кардаги то магнит, электростимуляция, бисёр та ина як шат панҷта датчик дорад: ай қафо мемонанд, ай пеш дар шикам дута, ай миён мемонанд, ба чашм мемонанд, очки ҳама тарафа. Ин кабинети процедурный. Кабинети процедурный. Дар ин ҷо мо қариб тамоми намудҳои анализҳоро мегирем. Дар ин ҷо қариб як 9000 намуди анализ мегирем. Мо ба як дута лабораторияи калонтарини Москва ҳамкорӣ мекунем. Баъзе анализҳоро инҷо мекунем, бисёртарашро онҷо мефиристем. Дар давоми анализ як сутка, як рӯз бигем, бисёри анализҳоро мо ҷавобшо мегирем. Лекин баъзе анализҳо ҳастанд, ки мо бояд ваёро камтар тоқат кунем ё интизор кунем, барое ки ваё технически мегӯянд, ай тарафи техникалӣ ваё дер мешавад. Мисол бигирем, барои касалҳои простатит яке анализҳои, бигем, дар кӯрӣ ин секрет ё сок предстательной железы мегӯянд, ҳамун сокшо мегирем. Вай вақте вай мегирем, вай дар ҳамун чиё зарфо мешинонанд. О, чӣ хеле вай баҳор сабза мегирад, мешинонанд. Вай 3 рӯз, 4 рӯз бояд баъд бирояд. Вақте ки агар вай уже баромад, баъд мебинад, ки микроб ҳаст ё нест. Агар ки микроб ки бошад, бояд 2 рӯзи дигар бо вай давом метиҳад. Барои чӣ? Мебинад, ки ҳамун микроб дар кадом антибиотикҳо таъсир мекунад. Барои ҳам як где-то ай 5 то 7-8 рӯз ҳамин давом анализ. Барои як ҷавоби анализ. Баъзе анализҳо мегӯм, не ки основной анализҳое ки мо мегирем, як рӯз, 2 рӯз баъд тайёр мешаванд. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ҳар як сухане профессор мега, агар ки нафаҳмед, ақиб гардонем, боз ҳам гӯш кунед, ки яъне барои ҷамъиа, барои, боз мегӯм, фарзандҳо, барои ояндаи худмон ин дар кор мешавад. Ҳаминҷа, доктор, агар қайд кунем масъалаи нарх наводи анализ, ма ӯ видеоҳои гузашта ёдтон бошад, мо анализ гуфтем, омадан анализ спордан, баъд баҳс шид, ки чун иҷа сухан гуфте, иҷа сухан. Яъне ки то ҷое ки ман медонам, анализҳо ҳар нарха мешаванд, яъне бисёр аст. Аз ҳама қимати шумо, анализи шумо чӣ мешавад? Масъалаи дигар нархномаҳоро, бародарҷоно, иншоалло, дар баъдтарак мегум ту, иншоалло, шояд доктор Муродбек гавзан ё какай Шамсин ё доктор худаш. Масалан, анализ қимати чанда мешавад? Агар дар бораи анализҳо чӣ, мисол мегирем, баъзе анализҳое ҳастанд, ки барои бефарзандӣ барои гармон мегӯянд. Оно мисол як анализ тоқаш қариб 4 то 5 ҳазор ша мумкин аст. Лекин умуман бояд гап зан, ман фаҳмонам, ки агар вай оилаҳое ки мисол бефарзанданд, пеши мо ташхис меоянд, мо вайро бояд мувофиқи стандарти ё европеӣ, ё умумиҷаҳонӣ бояд ташхис кунем. Дар мо лабораторие ки мо вай ҳамкорӣ дорем, вайо нархҳошон қимат нестанд. Мо махсус вайро гирифтем, ки камтар барои мардум айкунем. Лекин бояд фаҳмед, ки миёна ташхиси миёнаи, мисол, одамои фарзандам меоянд, барои мардак ман мегӯям, где-то 18 000 мешавад. Инҷа ташхиси духтур, инҷа ду намуд УЗИ, хун мегирем, барои инфексион мегирем, ай секрет простаты қариб як 8-10 перечень, ай хун мегирем, инфексион, вирус ҳама. Барои ҳамин вай хоҳем нахоҳем мехӯрад, барое ки нархҳо дар дигар клиникҳо нисбат ба мо қариб 2-3 баробар зиёданд. Барои мисол, НСМ клиника мегӯяд, баъзе тоҷикҳо мегӯянд, бечоро баъд бугашта пеш меомад. Барои ин минимали 50-60 ҳазор. Дӯстони худо, яъне гӯш кунед шумо, вақте ки 18 000 гуфт, я анализ тоқа нест 18 000. Яъне ки вақте як шахсият меяд, мехоҳад, ки бифаҳмад, ки барои чӣ ман фарзандам ёвум, ё ки фарзанд шидагия дар дием гудакаш чуа наёфтааст як тӯли 5-6 сол, яъне общий анализ то таи 18 000-а меравад. Дар назар бигиред, ки дар ин масалан тамоми анализ, общий анализ мешавад таи 18. Мумкин барои як ташхис, як анализи кровь мегирӣ, мерай, мумкин арзонтар аст. Ба ҳамон хотир я ба назар бигире, ки фақат общая, ё ки аз занона ё мардона общий анализ. Сабабҳои ман гуфтам, ку сабабҳои бефарзандӣ бисёранд. Мо бояд ҳамун сабабҳоро биём, сабабҳоро ба як анализ ёфта намешавад. Мувофиқи стандарт ёро мо худ баровардагӣ нестем, ин стандартҳои умумиҷаҳоние. Мо мувофиқи ҳамун стандартҳо бояд инҳоро ташхис кунем. Барои ҳамин ҳамун стандарт чанд анализ мешавад, бояд ҳамунро бинем. На ин ки мисол бигирем, баъзе одамое ҳастанд, ки баъзе мардоне ҳастанд, ки вайда мисол камтар мумкин ғалта, баъзеаш мумкин зиёд, барое ки чандта сабаб дорад. Ку вай як хел ҳастанд, ки мисол модарзодӣ вай ягон иллат доранд, вай камтар анализоти дигар хеланд. Мо, мисол, вай гормоно мегӯянд, ягон чи ҳастанд, ки қиматтаранд, вода мумкин камтар қимат, баъзеш бо камтараш намегӯяд. Лекин мо бояд мувофиқи ҳамун стандарт ташхис кунем, ҳамун сабаби касала бинем, ки табобатш кунем, на ин ки як спермограмма спори, дар ҳамун асоси як спермограмма вай одама вай табобат карда намешавад. Ино бояд шумо фаҳмед. Ё ки касалҳои, мисол, простатит, мо хоҳем, нахоҳем, духтур бояд бинад, духтур бояд дута, сета анализа бояд гирад, духтур бояд ҳатман УЗИ кунад предстательный железа ра. Фаҳмидед, баъзе вақт мешавад, ки хуншам гирифтан накор. Бораи касалҳое ки, мисол бигирем, простатит дорад, бисёраш вая бо мардишу сустай, вайро бояд гормоношо гирифтан дар кор, бинем, ки ҳамун гормоно чӣ хеланд. Мисол бигирем, гормони тестостерон паст боша ё ки баланд боша, хайр, нормал, як паст боша, вай дигар хел табобат кардан буд. Барои ҳам мо бояд ки ани простатит, мо мегӯем, простатит қариб 12 намуд мешавад, лекин намудҳои асосиш ду намудан: простатите, ки мегӯянд, микроб дорад, простатите, ки микроб надорад. Бо ҳастак простатит, мисол, хронический мегӯянд, ки бо вай худаш бо панҷ намуд мешавад. Мо ӯро бояд аниқ кунем, барои ки ҳар як намуди ин табобаташ дигар ҳар хелай, ин стандарт надорад, ки, мисол, ҳамаи простатит як табобат, як доруш. Ҳар намуда, барои ҳамин ташхис ҳами хеле. Баъзе касалҳо ҳастанд, ки, мисол, мебиёнд, ӯ анализ бисёр дар кор нест, УЗИ карди, диди, як се анализ мегири, ва дигар хеле касалҳои терапевтический, мисол. Барои ҳамин ҳамаеро мо бофаҳмем.